Добрый день. На Первом канале программа «Время покажет». В этой студии в прямом эфире мы говорим о том, что нас волнует. И сегодня мы начнем со страшной трагедии, которая произошла в Серпухове. Тяжелая очень тема, очень тяжелая. Но самое главное, что есть у нас ощущение, что это проблема, так сказать, не конкретного там человека, мы об этом поговорим, даже людей там, а проблема какая-то системная, и хорошо бы нам осознать, где именно изъян. И хорошо бы нам сделать так, чтобы, ну, может быть, не здесь, но обсудить, понять, где та самая проблема, чтобы впредь этого не допускать. Дело произошло в Серпухове. Была похищена, изнасилована и убита пятилетняя крохотная девочка. Это, ну, мы, во-первых, естественно, выражаем наши самые искренние соболезнования родным, слова сочувствия. Повторяю, тема очень непростая, но мы обязаны ее взять, мы обязаны обсудить, что же произошло. Давайте восстановим хронологию событий, пожалуйста. Красная футболка, розовые шорты, розовые босоножки. Тилазода Вайда 5 лет. Тысячи подобных листовок по всему Серпухову. 22 июля она вышла на детскую площадку поиграть и уже спустя полчаса пропала. На поиски отправились все местные жители, подключились волонтеры. Вскоре появились полицейские кинологи с собаками. Искали всю ночь. И только утром 23 июля во враге, недалеко от дома, волонтеры обнаружили страшную находку – черную спортивную сумку, в которой было тело убитой Вайды. По данным экспертизы, перед смертью девочка была изнасилована. Через несколько часов полиция задержала 27-летнего местного жителя Александра Семина. Жил в соседнем доме. Полицейские вышли на него после того, как отсмотрели записи с уличных камер. На них молодой человек идет с сумкой, в которой и нашли тело ребенка. На него же, кстати, указывали и местные жители. По их словам, Семин еще год назад уже проявлял нездоровый сексуальный интерес к детям, но тогда полиция им не заинтересовалась. При обыске его квартиры выяснилось, что он зачем-то почистил диван, постирал одежду и не смог связно объяснить повреждения на руках. Семина арестовали и заключили под стражу на 2 месяца. Давать показания в рамках судебного заседания подозреваемый наотрез отказался. Бе гуфтугӯ ҳозир ино камераҳошон кор мекунанд, ин информатсия болоҳо меравад, ки мардумошон зиндаанд, омаданд, диданд, ино ахотирошон мебаранд. Адвокат ҳозир гузашт, адвокатош, адвокат моро дид, моро дид. Бе гуфтугӯ ин ҳамин талпа дар даруни дар қалбои ҳамоно тарса ҷо мекунад. Ин мардум на фақат замин мековану, туалет мекунану, девол чапа мекунанд, ино дар пушти ҳамватани худшон ҳастанд, дар поддержка ҳастанд, хов нестанд, ҳамаш деволчапакун нестанд, ҳастанд одамое ки бо мебаранд корро анҷом медиҳанд. Ҷигар нест, мебием дар як сол як бор омадем, ҳамватани худмонро поддержка кардем. Шумо намедонед ки Абдусалом масалан дар ин кор чӣ қадар хурсанд мешавад, падараш ки кӯдаки 5-солааш аз даст дод. Ин ина мегӯм, фақат падар метавонад ҳис кунад ин дарда. Ман ба худо қасам мегӯм, ки ман дар ин дела будум, ман дар ин дела будум, ман дар следователь ҳамин уголовный дела равон кард. Ҳамин уголовный дела хонда хонда ҳамин суратҳое ки аз ҷои воқеа мегиранд, вақте ки масалан ҳамун сумкаҳоро гирифтан овардан, ина бо худшон мебиёранд, ҳамун следствие мероприятие айсари нав мешавад. Тасаввур мекунед, ва мебиёранд ҳамун кӯдакам, ҳамун ҷисми кӯдакам мебиёрам, бигӣ ки масалан чӣ хел ин кор шуда барои дела вай кардан. И ҳамаш зафиксировать шудага, сурат мегиранд, видео мегиранд, ина ба меомӯзанд, ҳамонро мефиристанд. Як кӯдаки масалан 5-сола, тасаввур кунед, ҳар як мо фарзанд дорем, ина фақат ҳамун падар ҳис мекунад. Ин дар чанд қадар гӯем, гуфтан мегирем, даҳан қадир забон гуфтан мегирад, леки он чизе ки падар ҳис мекунад, ӯро мо ҳис кардан наметавонем. Ҳамватано, мо ина қадди дӯсто, ҳамватано омадем, падари Ҳувайдоро дар барш бестем. Барои ҳамин инами суд Московская область имрӯз суд дорад Ҳувайдо. Дар дуюм ҳаме ки мо дина як шӯхӣ кардем дар тай як арча ки устод Иззат Амон мурғи моро ва нони ман хӯрд. Як шӯхӣ буд байни ҳамдигар. Ман намедонам киҳо ира гирифтан дар шабакаҳо тақсим карданд. Ман дар Иззат Амон ягон бадӣ, ягон чӣ надорам. Вай ман нон намаки вайра хӯрдам, хизматҳои вай дар ман расидагӣ аст. Агар ки бародаро моро ғалат фаҳмиданд, ҳар хел аққурат, дашноб, ҳар чизое кардану, ман манзурум ин набуд ки ман туҳмат кунам Иззат Амонро барои як нола нон. Ташаккури зиёд. Агар шумо гуфтанӣ бошед, агар ҳамватано набошед. Бародаро, барои муҳоҷирон мегӯм ки барои фарзанди миллат кӯшиш кунем ки ақаллан иштирок кунем. Ин митинг нест, ин фақат барои як ҳамдардӣ, ҳамдардӣ барои дастгирӣ, барои фарзанди миллат мен местем, барои митинг нест. Бачаҳои муҳоҷир дастгирӣ кунем ки ҳамин одамкаш ҳаққи худша бигирад, суди справедливый шавад, на ин ки фарзанди миллата чӣ кунам, барои фарзанди миллат. Мо барои поддержкаи падари Ҳувайдо омадем, барои хоҳармо ки поддержкаш кун. Имрӯз рӯзи вазминӣ дар бараш бошад. Дига бародаро биён, биён дар бари бародартон бошанд. Ин рӯз дар сари ҳама метавона бошад. Раҳмат, салом. Салом дӯстон, ман як коргари Уфуқ ТВ мебошам. Касоне ки мехоҳанд дар студия суҳбат кунанд, бо ссылкаи дар описание буда ворид шавед. Бифармо, бародар. Мо мунтазир мемонем то ягон кас ворид шавад. Владимира Владимировича Путина. Мое обращение президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. Уважаемый Владимир Владимирович, моя фамилия Холов Изатулла Аманович. С 1996 году я получил гражданство Российской Федерации. И в 2000 году я уже переехал на территорию Российской Федерации. И начал работать в разных компаниях территории Российской Федерации. В 2006 году я поступил в Дипломатическую академию МИД России в Москве. И в 2009 году я окончил эту академию с красным дипломом и двумя иностранными языками, английским и арабским. В 2010 году я поступил в аспирантуру Российской академии государственной службы при аппарате президента Российской Федерации и в 2013 году получил степень кандидата политологических наук. И с 2013 года я состою в списке, то есть я учусь в докторантуре этой же академии. Начиная с 2010 года я начал свою правозащитную деятельность. Я начал помогать трудовым мигрантам, приехавшим из республик Центральной Азии, Таджикистана, Узбекистана и Киргизии. Я открыл свой офис и создал правозащитную организацию Центр по правам человека при Минюсте Российской Федерации. Вот уже лет 10 я занимался правозащитной деятельностью. Конечно же, в рамках правозащитной деятельности, а правозащитники всегда критикуют, я критиковал деятельность, вернее, бездеятельность посольства Таджикистана, территории Российской Федерации, и в том числе консульства этой страны на территории Российской Федерации. Поэтому мы создали некий интеграционный центр по изучению русского языка и адаптации и интеграции мигрантов на территории Российской Федерации. Также мы помогали им гуманитарно. Но, оказывается, наша деятельность не понравилась неким людям. И вот уже в течение последние полгода за мной идет слежка. Я чувствую за собой слежку. И в разных машинах гоняются за мной, куда я еду, чем я занимаюсь, с кем я встречаюсь. И буквально несколько дней назад я узнал о том, что мой паспорт, паспорт гражданина Российской Федерации, аннулирован по заказу властей Таджикистана. Уважаемый Владимир Владимирович, вы когда смотрите это видео, это значит, что меня на территории Российской Федерации нет уже. Поскольку за мной гоняются, и я более чем уверен, что меня увезут, потому что эти люди, этим людям заплатили огромную сумму денег, и власти Таджикистана, представители властей Таджикистана вместе с некими спецслужбами Российской Федерации, которые получили огромную сумму денег, хотят, намереваются меня отправить в Республику Таджикистан для того, чтобы меня посадили в тюрьму за то, что я критикую действия властей Таджикистана. Да? Бародар Муҳоҷир, бифармоед. Ассалому алайкум раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бовар кунед, алам дорем, алам дорем, ки бародара фақат дар ҳамин чӣ мебинем, дар ютуб записҳои гузашташа мебинем, мутаассифона худча намебинем. Боз гап дар бораи худораҳматии Ваҳидо рафта, мехоҳам дар бораи ҳамин акай Иззатулло бугӯм, ки чӯ ки ҳозир ҳамин чанд қа гузашт намешавад, ки мо амро бинем, ҳадди ақал чӣ ҳол дора, вай фарзандаш дар Тоҷикистон аст, чӯ ки дар гирди атрофаш ҳуқуқшиносҳои бисёр буданд, чи дар Москав, чи дар дигар минтақаҳо буданд, дар мақсад ҳамин Россияда буданд, дар Тоҷикистонам буданд. Наход ки мақсад ягон илоҷе набошад, ки ҳамин инсон ҳадди ақал як лаҳзае суҳбат кунад ба мардум, аҳволаш хабардор шуд. Чӣ хел бошад, ки кор ба чӯ ба ин дараҷа рафта бошад? Дар ҳайратем, да, бовар кунед. Мақсад ҳамин да, чӣ ба чӣ хела ки ба ин дастур одам хайр ғайб заданаш, рабуданаш ёш маълум шид, мо фаҳмидем, не ки ҳамин чанд қад шуд, ки вай дар куҷое, чӣ ҳол дора, вай шиканҷа хӯрдагие, мардум ҳар хел гап мезананд, як хел яташ ихи мега, яташ ухи мега, фарзандаш бошад дар ҳар куҷо мега, мо дидем саломатиш ин хел у хеле, ягон гапи аниқ нест. Мақсад баъд бо як маҳал шунидем, ки адвокатш бурмада гуфта бошад, ки хато шудагиай, мақсад ҳамин гражданствои ҳамин аннулир шудагӣ нестай. Баъд ҳам адвокатш ҳамин хати ғайб зад, ки ҷо шид, вай ҳамномаш будагист гуфта. Чӣ хеле яке шаҳрванди Тоҷикистон аннулир кард, шаҳрванди Россияро аннулир кард, шаҳрвандиша ҳеҷ кас ай қафои ҳамин шаҳрвандӣ аннулир кардан ҳамин нахуд боша набоша, ё ки мақсад як одаме ки дар Россия дипломатӣ ай қафои қазия ҳамин боша, нахуд набошам, хеле ҷавонмард. Мо ҳайронем, да, бовар кунед, ҳатто ҳайрон мондагием. Нест, да. Мутаассифона, мутаассифона. Мумкин боша, мақсад ё ки ҷуръат надоранд. Ҷуръат надоранд, ака. Беҳад бовар кун, ташвиши аҳволи ҳамин инсон ҳастем. Бовар кун, ҳамин инсон буд. Шахсан ба ман ман орзу доштам, ки яке ба қатиши охирӣ дошта бошам, ҳамо дар дигар минтақаем, ягон фақат медонам, ки хизматш ба миллат расидагӣ буд. Агар ки ба манам хизмат нарасида бошам, шабу рӯз дар 24 соати Як сутка мо медидем, ки вай бародар ё ки да больница, ё да морга, ё да ягон суда, ё да ягон, намедонам, раҳе ҷой рафта судааст, ё ки дар давраи карантин дубора дубора ҳамин дард ба хиёл вайшам кардагӣ буд, не ки доим дар хизмати мардум буд. Имрӯз чунон нопадид шидагие, ки ҳадди ақал наметонем бинемаш ё ки бишнавемш, ки чӣ ҳол дорад. Ҳадди ақал ҳамиш сахт зарурай да чӯай мардум, масалан, гирди атрофаш бачаҳо буданд, ки масалан юристҳо буданд, дина як видео мондагӣ буданд. Имрӯз бояд дар бораи ҳамин қазияи Қиёмати Ҳувайдо гуфтанд, ки судш буд, бояд ки мо дар судш иштирок кунем. Не ки дар бораи акаи Иззатулло ягон гапе нагуфтанд. Гуфтанд, мо бояд коре бурда содем, масалан, чӣ коре кара содем. Ҳамон акаи Шӯҳрат чизе мегуфт, аниқ ягон гапе аниқ нагуфт. Нахост суол нашида бошад, ки ба кадом аснод вай шаҳрванди шид, наход як аз дилонаша пурса ё ки кӣ кард. Имрӯз дар Тоҷикистон дар ҷо ҳай, ман бовар намекунам, ки набояд ҳамин корро як касе қафош натониста набоша, қафош бовар намекунам. Фарзандаш ҳамин гапҳои ҳархела мезанад. Хайр, мутаассифона, ҷа вақта бисёр намегирам, кадме ҳастанд, гапзаниан, гап зананд. Не ки ҳамин ҳайрон мондагием, бовар ки чӣ кор кунем. Мисол, бисёриҳо иҷа баъд ай муҳоҷиро, мақсад, ана муҳоҷиро хекунем, хекунем, муҳоҷирорам доим як қисмини муҳоҷир роҳбалад дар кор, маслиҳатдӣ дар кор. Муҳоҷир яке мерад, ҷо ғалат мекуна, мешавад, мисол, шарики акай Иззатулло ғайб мезанад. Муҳоҷир да роҳбалад дар кор, муҳоҷир да маслиҳатӣ дар кор, ки чӣ кор кун, чӣ кор накун. Як ҳуқуқшиносе пайдо нашида истодааст, чун ҳамин бачаҳо бисёр буданд. Як амр медидем, дар Ютуб видео мемондан, ягон милисая ки бечора меқапиду милисаро шарманда мекарданд. Имрӯз ту ҳуқуқшиноси ку бибиро маслиҳат бите, бачаҳо чӣ кор кунанд? Ҳамаш ғайб задагӣ, як як бора ҳамаш ғайб задагӣ, бовар ки. Баъд ана тема мекунанд, ки дар гурӯҳҳо қуш шидан. Мардум имрӯз дар ҳар ҷое ки илоҷ дорад, қуш мешавад, дар кофтуков мешавад. Вақте ки сарҳӯи монду, ҳар кас дигар фикри хичат дар ҳар ҷо гуфтан мегирад, кофтан мегирад, ки ба кадом роҳ, мақсад, мо я бало кунем, биёем, ки акай Иззатулло дар ҷое, дар чӣ ҳолатай. Бале, бале, минбар озод аст, бародарон. Ҳар нафар, ҳар нафари шумо метавонед суҳбат кардан гиред. Хуб, хайр, дар боқӣ дар амони Худо бошем. Бовар кунед, ҳамин номаълумӣ беҳад моро ташвиш карда. Бовар кунед, ҳар хел саҳнаҳо тамошо мекардем, хай, саҳнаҳои хушҳолӣ тамошо мекардем, ягон чи тамошо. Ҳозир вақте акай Иззатулло нестай, тамоман ягон чи беғарзи қазия, ами ягон видеоем кофта судем, ҳадди ақал ку бинем, ки чӣ шид аҳволаш. Маълум ае, ки имрӯз вай шиканҷа хӯрдагие, наход ки ба ин дараҷа, наход ки муборак. Камтар дилгир шудем, ки барое ки дар гирди атрофш вақте ки ҳамин инсон будам, бисёриёро медидем, дар гирди атрофш медидем. Имрӯз намебинем он бачаҳоро. Мисол, ҳуқуқшинос буданд, юрист буданд, хай, намедонем чӣ буда буро. Мутаассифона, ҳамин хел шудагие. Имрӯз мардум дар ҳайратанд, ки чӣ кор кунанд. Акай муҳоҷиро бисёр чиз, бисёри мардум талаб карасодан. Муҳоҷиро ҳақиқат дорад, ки на бероҳбалад, бемаслиҳат, бе чӣ хел бигӯм, бепир марав, ки дар амони охир наметавонанд, ки ҷамъгир шаванд. Меранд дар як ҷо, 10-20 касша тило пас мебаранд, ясна мекунанд. Акай Иззатулло инсоне буд, ки унвон дошт, шаҳрвандӣ дошт. Вай бурдан нест, нобуд карданд. Баъд чорта муҳоҷира мемонанд дар инҷа, ки дар бини боло гап зананд. Хай, бачаҳо, гап занед, Худо нигаҳбон ҳама каса. Ташвишем, бовар кунед, ташвишем. Ба ҳамин хотир дур мардум гуфтем, як ягон хабари хуш мешунавам, ки мутаассифона хабар набудааст. Боқӣ дар амони Алло. Бачаҳо бисёрон гап зананд, Худо нигаҳбон. Бародар Озодӣ, бифармоед. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракоту. Овозум меравад? Бале, мо садои шуморо дорем. Аст. Ман рангам мислам бародар дуромадам, ки ягон навигарӣ ҳаст, нест. Мардум бояд бихеза. Мардум нахеза, намешава, гуфтаниҳо қатъӣ намешава. Ё анқа зулм кардан камбағалода, гарени зулм карданда ё дар дили одам дар бовар ки, ман 5 сола дар ин муҳоҷирото, ма се фарзанди гудак майдама монда омадагим, я очаи дармандам нигоҳ мекунам. Бовар кам, 5 сола, 5 сола хун ҳар рӯз гиря мекунам, ҳар рӯз дар ҳаққи фарзандом дуо мекунам. Дар ҳами зулми ҳами ман хестам, ба инҷа омадам, маҷбур шудам, чӣ кор кунам? Ана ин рӯз як Пуштибон доштем ки ҳам пуштибони моро бурдан. Намедонам маям чӣ кор кунем, бовар ки дар ин фикр мондем бародар. Мардум нахеза намешавад, мардум хестан дар кора. Мардум ҳатман бихезанд. Ба гуфтан намешавад ака. Ира амалӣ кардан дар кор. Амалӣ натарсен, натарсен. Май ки метарсам, май Худо фақат метарсам. Бачаҳо натарсен ки безеб бадай, аҳвол безеб бадай. Агар камера пӯшондагӣ бошам, просто барои ки майка надорам, оли майка мепӯшам, рӯӣ мекунам. Ман ягонта наметарсам. Мара Худованд бобим хеле ёд надодае ки тарсу парса хеле хеле. Ҳамаро мисли ҳамин худшон беҳунару бечӣ карданда. Хай давлати диктаторӣ шид, ҳам хел мешавад. Соф гушни данграчи омадиан, гирифтиан власт охи. Хай боқӣ ба амони Худо бошем бачаҳо. Ҳама каса шидан дар кора, ҳама каса хеста золиморо нест кардан дар кора. Ҳама қамат хеста фона задан дар кор, дар ҳамо диктатор. Ҳичи дигар. Алайкум салом, бифармо бародар. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо хубем, бифармоед. Мо ҳам гуфтанием озодӣ ба иззат ҳамон. Хоб, дигар гуфтанӣ дига надорен? Не, ягон гуфтанӣ дига надорем, ҳамин қа гуфтанӣ. Қа гуфтанӣ ҳама буда ки аслан дор охи. Ира амалӣ кардан. Ҳамун кӯдакҳо дух намекунанд гап занам, брат. Чӣ гапа? Озодӣ, озодиро амалӣ кардан дар кор. Хеле бигӯед ҳам як буда ки панҷсола меояд, ки озодӣ ба иззат ҳамон. Хай ҳамин чӣ кор кунем мо? Хай як даста шидан дар кор, як муш шидан дар кор. Хай ҳамун як даста шидан ягон кас нест, ай бихеза гап зана. Бале, рост мегӯӣ. Салому алайкум ва якумаш. Ва и гуфтан бахши аз он. Бифармоед бародар. Кай хел мегардам ба Худо. Алло. Тарсу тарс. Бале, бале, мо фақат танзим мекунем бародаро, шумо суҳбат кунед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба ин гуфтан тамоман намешавад. Мехостам аями ака Иззат бишнавам чӣ гапа, чӣ хабара, не ки ба ин гуфтан ва ин телефон ва ё тамоман ягон кор ба фикри ман пеш намеравад. Ҳамин хел аст ё ки не? Амалӣ кардан дар кор. Ҳамон инсона ман ай соли 2000 хай короче як 18 сол шид ҳамин Россия, 15 сол шид. Ба ин гуфтан ва ин чӣ намешавад. Фақат ӯро ҳамон инсона ман дар видео дагиам, бовар мебиниш, мегӯй ки ягон каса гӯш накунам, бихезам бирам дар Тоҷикистон. Мақсад ки чӣ кунам? Фақат як маслиҳат кардан дар кор, як гапа шидан дар кор, рафтан дар кор, дар Тоҷикистон дурмаан дар кор. Ҳамин кора пеш бурдан дар кор. Ба ин телефон ба фикри ман ки ӯ ягон результат намешавад, ӯ ҳамун мерававу аки Худо медонад, Худованд нигаҳбонаш боша. Салому алайкум. Ҳаракат кунам. Ва алайкум салом. Бародаро, иншоалло ки хуб ҳастем. Шукрона Аллоҳ. Ман якчанд бигем хитоб дорам барои ҳукуматиҳои имрӯза ки имрӯз болои мардум зулм мекунанд. Шумо яқин бидонед ки агар имрӯз ози хабар расид ки бародар Иззат ҳамон бемор аст, аслан вай ба коронавирус не, ӯ ба коронавируси Ҳамон худи ҳамон мақомот гирифтор шудагӣ ҳаст. Ана агар яқинан ба акаи Иззат ҳамон чизе шавад, ира яқин бидоне ки дигар шумо обрӯ, иззат, ягон қадру қимате назди мардуми тоҷик нахоҳед дошт. Ин якум ин зарбае аст ки шумо талош доред ки аз ин бироем, вале афсӯс ки наметавонед. Иншааллоҳ ки дар чойи кандагӣ худтон вайшидед. Ва дигар барои бародарони муҳоҷир ки имрӯз ана имрӯз бародарони муҳоҷир ки имрӯз даъво менанд, чӣ кор кунем, чӣ кор кунем, чӣ хел мешавад? Бародаро, пеш аз оне ки кандасина монда мезанем ки биё мо чӣ кор кунем, мо бояд бикунем, мо ита бикунем, як чиза фуромӯш накунем. Пеш аз оне ки дар кандасина мезанем, ба қави иродаи қавӣ бигем ки мо мекунем. Шуморо пешниҳод карданд ки чанд навиштаҳо ба забони русӣ бинависонед, дар расонаҳо, яъне партое, вале ҳеҷ ка накаст. Ман аҳамият метиҳам, ҳеҷ кас. Ҳамин фақат занг мезананд, озодӣ ба акаи Иззат ҳамон, озодӣ ба акаи Иззат ҳамон. Кор ба ин пеш намеравад. Бояд действид кард, бояд айчанд ҳам расонавӣ, ҳам ҳама ҷиҳат действид кард, то ки бародар акаи Иззат ҳамонро наҷот битиҳем. Вале ба хеле озодӣ ба и озодӣ ба ӯ ба забон намешавад. Ин фикри ман аст. Чун бародаро хубтар медонанд, вале рост агар ҳам хел ба телефон гап занем, ҳам хел бойма салавот нем, просто айдис метиҳем, ҳам акаи Иззата тамом. Просто айдис метиҳем. Хестан дар кор тамом. Действид кардан. Аха тарс ҳами як бор омадем, як бор меравем, як бор. Дигар ҳеҷ ҷой вайш надорад. Шубҳаш нест. Моро аслан хоб бо кадоме ки масъалаҳои диниро хубтар медонад, вақте ки инсон 4 моҳа дар батни модари аллакай Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло умри ӯро муайян мекунад, ки ӯ чӣ қадар умр мебинад, чанд сонияву чанд минут мебинад, дигар аз ин каму зиёд намешавад. Касе дигар ҳам ҷуз Аллоҳ ҷони моро гирифта наметавонад. Барои аввал гапи беҳудаву гапи инами мо ита мекунем, ита не, десид кард. Ози наметавонӣ хеста, бинавис. Аслан ман гумон мекунам баъзеҳо мегӯянд муҳоҷиро бесавод ҳастанд, рӯша сиёҳ мекунанд. Муҳоҷиро бесавод, аслан бесаводо дар дохил ҷамъ шудагианд, ҳама саводоро берун дар. Бинависоне дар Фейсбук, дар имо, дар тамоми чизе ки ҳаста, бинависоне, эътироз кунӣ, мақсад ҳама ҷиҳат тибқи қонун бинависоне. Партои и десид мекунад, воқеан замони иттилоот ҳаст. Агар муҳоҷиро бесавод мешиданд, Тоҷикистон обод намешид. Воқеан ин касе ки мегӯяд ки вай мо мардуми босаводи мо ҳама хориҷ аз ватан шудагӣ, бесавод сари ана қудрат омадагӣ ҳастанд ва барои мо зулм мекунанд. Вале як сухани дига мекунам, мебурам. Як чиза бародаро ноумед нашед. Ҳадис паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ки паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: инналлоҳа ла юмли лиззолими фаиза ахазаҳу лам юфлих. Аллоҳи мутаол золимонро муҳлат метиҳад, як фурсати муайяне метиҳад. Ба чӣ сабаб? То сабаби ин ки аз зулмшон бар бигарданд ё хубтар дар ҳамон гирифтор шаванд, сазовори гирифтори Парвардигор шаванд. Фаиза ахазаҳу лам юфлих. Вақте ки Аллоҳ дар ахзи худаш гирифт, вақте ки дар як балое гирифторшон кард, ҳеҷ вақт раҳошон намекунад. Ҳамеша ира бидонед ки зулми инҳо як муддати муайяне дорад. Рӯ афтода нашаве, ба пеш, озодӣ ба акаи Иззат ҳамон ҳаракат кунед. Барномаро пайгирӣ кунед. Ин намал асри бо ҳар як мушкилӣ, як осонӣ аз зиқ наше, ба пеш. Ва фақат як чиза фуромӯш накунед бародаро, зиракии сиёсиро аз даст натиҳед, зиракии сиёсиро. Фаҳмидед? Як савол дорам, ягон кас ҳаст? Салому алайкум бародаро, ягон кас ҳаст дар Москва имрӯз? Ягон кас ҳаст ки имрӯз ба пеши посольство бирава ё ки нест ягон кас имрӯз? Имрӯз ягон кас нарафта онҷо. Чӣ ягон гап буд? Ну, инҷа қатъӣ намешавад ку биромада гап зада. Пеши посол рафтам дар кор, гап задам дар кор. Ягон кас ҳаст ай Москва ҳозир ҳамин эфирда? Недмон Аз Москва мо нестем, намедонам бародаро буган. Дар Москва одамо бисёранд, ягон кас нест ба фикрам. Барои хоҳараки панҷсолаи мо бовар кунед, ин як айбу шарм аст да. Мо мусалмонон имрӯз беҳад хор шидем, беҳад хумона қадрмон дар поён задем да. Хор шидем, нашидем, намедонам, акавот метарсем. Метарсем, як гапай метарсем. Салом алейкум. Наметарсем, иншоалло мехеза, мардум мехеза. Ҳеҷ вақт ай чӣ накунен, беҳуда умед дошта бошем, ки ин мардум мехезанд. Як рӯз набошам, як рӯз мехезам, саросима нашидам. Ман ҳамин як сол пеш тамошо намекардам, саросима мешидам, кай мехеза, кай мехеза. Акаи кира Ҳусейна гӯш мекунам, фикром алиш мешава. Акаи Муҳаммад Иқбола гӯш мекунам, бо фикром алиш дига мешава. Саросима нашавем, Парвардигор ҳамин вақтша муайян кардагия. Як рӯз мехеза, ин мардум мехеза, иншоалло. Ба фикри ман ӯ вақте мехезем, вақт баъд дер мешава. Ака дер намешава. Агар дер мешид, уже барвақт мехестем. Ҳеҷ дер нест. Иншоалло оянда мо шунавед, ин овози акаи замона касалӣ бировардан. Ё дуруст пас мекушанд, мега ки мурда. Ё ҳар чӣ мекунанд. Уже баъд дер мешава хестани мо ака. Ҳозир мо инҷо гап задестем, қатъи намехезем. Ин мардум оли бедор нест ҳаёқи. Шумо як гӯш кунед мардума. Мардум бедори хуб нестанд, рости яқин аст. Мо ҳамаон медонем, ки мо ин қадар тайёрӣ бад надорем. Мардум аз ин ҳукумат безор шидаги аюн, лекин бедор нашида ба худо. Не, аслан як чиз аст. Мардум безор бедор шида, бедор шида метарсанд. Бародар, бедорӣ ҳамон безории мардум худаш бедорӣ аст. Агар бедор набошанд, безор намешаванд ҳеҷ вақт. Ҳаминро фаромӯш накунед. Ва мардум просто аз номардӣ метарсанд, аз номардӣ метарсанд. Бале, бояд ман агар мухолифо дар инҷа бошад, як пешниҳод доштам, русӣ натунистам чанд бор омада. Бояд агар мухолифои мо, масалан Муҳаммад Иқбол, ана гурӯҳи ин 24 ё агар бо якдигар эфир бикунанд, мардума нишон бидиҳанд, ки воқеан мо якҷо ҳастем, мо якгап ҳастем, бовар кунед як натиҷаи хубтар медиҳад, чем аз оне ки отдельно отдельно мекунанд. Дар зоҳир маълум аст, бештари мардум эҳсос мекунанд, ки инҳо ба якдигар нафрат доранд. Аз ҳамон масъала хоҳиш мекунем, як пешниҳод аст, ки якҷоя шаванд, як бор эфир да бародар Муҳаммад Иқбол, Ҳусейн Ашуров, дигарҳо як ҷода бо якдигар суҳбати озод кунанд, мардум қатъи гап зананд, чунки мардум бо рӯҳияшон баланд мешавад ва кор ранги дигар мегирад. Салом алейкум. Алейкум алё. Ва алейкум салом. Саломатиятон хуб аст? Мо хубем бародар. Бифармоед. Худованд бошед, саломат бошед. Озодӣ ва иззат амон. Озодӣ. Ягон ҷои ханда бародар механдӣ. Як гап доред фақат. Ака Абдулло худати адми. Ассалому алайкум бародаро, мешнавед маро? Мешнавем. Бале, мешнавем. Бародаро, чӣ ба озодӣ на танҳо ба акаи Иззат Амон, балки ба як лаҳза бародаро, касе аз бародарон истеъдоди муҷрӣ будан дорад ва хоҳиш дошта бошад, метавонад то як соат муҷригӣ кунад бо чеҳра. Озод бародаро, ами як чӣ гуфтанӣ ман ҷа дур омадам. Як лаҳза, як лаҳза. Касе аз бародарон истеъдоди муҷрӣ будан дорад ва хоҳиш дошта бошад, метавонад то як соат муҷригӣ кунад. Ман худаш намерам ака. Ака Абдулло, ту меброи охи дина ромадестам. Акай Абдулло, контролро ба даст бигир. Ака Алмаз, гап Бародар зан. Ислом, бифармоед. На танҳо озодӣ ба акаи Иззат, ҳамун, балки озодӣ ба тамоми миллати тоҷик ака. Ҳамира гуфтанӣ будем. И касе гап мезанад, ки ирӯз мехезем, озодӣ мекунем, фардо мехезем, озодӣ мекунем, ҳамира як рӯзи муайян кардан, рафтан кардан дар кор, рафта ай дуруни ватан ҳами кора кардан дар кор, ё ки ай ҳами Россия як рӯз ҷамъ шида, ҳама дар як ҷо, масалан, ҷамъ шида, хешта рафтан дар кор. То кай бародаро мешинем, дар саг гап мезанем? Ҳамин хел гап задан бигирем, иншоалло мехезем. Ман нашавем. Бародаро, мо на танҳо гап мезанем, мо на танҳо ба забон, балки ба ҷон. Мо тайёрем, ки ба ҷон бирем, дифоъ кунем. Ба забон дифоъ кардан тӯли чанд сол шуда, ки ба забон дифоъ мекунем, бародар. Хеста рафта ба тану ба ҷон дифоъ кардан дар кора. Шумо ҳамира чиша мефаҳмед? Ман мефаҳмам, бародар, ман мефаҳмам, лекин бисёрӣ Хай, ҳамиҷа ина як гапи дигарро мегӯм, бародарҷони ман, як дақиқа маро гӯш киненда. Ҳамин шаҳри Шома ҳамат медонене, ки 12 нафар буромад, ки шаҳри Шом 10 таи мухали Тоҷикистон мешавад. 12 нафар буромад, дидӣ, ба чӣ ҳолат шовардан. Мо намехоҳем, ки масалан бирем, мисли шаҳри Шомуш кинем. Мо мехоҳем, ки ҳамин бадбахтора, бадбахтое ки намефаҳманд, на ақлшон дар ҳамин чиз мегирананд, масалан, мардума рулить карда наметавонанд, рафта ҳаминора як одами ба обрӯ, як одами ба фаҳмиш, як одами басавода бурда мондан дар кора, ки як одами муъмини мусулмон бошад, ки фаҳма, ин миллати тоҷик ҳамаша хору зор кардесиян обши, на танҳо масалан мавра ё ки дигару дигара муҳоҷирора, балки дар дуруни ҳайму ватан хоркунира сар кардагиян. Овози хичона баланд карда наметавонанд, метарсанд, иш мебаранд маҳкам. Ох, тарс шумо аз чӣ дорен? Аз чӣ метарсен? Як бор омаден, як бор мерен, охи. Бале, рост мегӯяд. Ирӯзам мурданай, пагаам мурданай, бародар, фардоам мурданай, як соат пасам мурданай, оқибатмон мурданай. Шумо ай мурдана хуб бутарсен. Ҳамамон, алҳамдулилло, мегӯем, мусалмонем, на ки бо як хелаш мебура, э, тарс дорам, фарз дорам. Тарс касе доре, набуроен, гап назанен, чӣ накунен, на дигар мардакора, масалан, дилошон хеле тарс надорем. Тарсу тарс ай Аллоҳ тарс хӯрдан дар кор. Чӣ дар кор як махлуқ, ки ман битарсам? Чӣ бандагӣ будайдама, чӣ мардӣ будайдама? Бале, бародаро, бахшиш, як чиз дигарро бигӯям. Вақтҳои охир дар интернет, мақсад, агар аҳамият додагӣ бошед, бисёр ҳозир бод ҳамин маҳаллагӣ дар Тоҷикистон бисёр ривоҷи равнақ ёфтааст. Мақсад, ки видео кардисам, аз фалон ҷои ма, аз фалон ҷо. Э, ия бадбахтия, я бадбахтия ғармиву кулобиву душанбегиву ленлабодӣ, я бадбахтия. Касе ки ик чизҳоро мега ку, бародари ман, гӯш кунеда, бародарҷон, ино аймо нестанд, ино аймо нестанд, ай миллати тоҷики мо нестанд. Мақсад, ака, мақсади гуфтани ма чие, ки ман медонам, ки мардуми оддӣ чизеро дигар намехоҳам. Мақсад, ман шахсан ҳама бародари маро, фарқ надорад, ва ай ҷои Тоҷикистоне, тамом, ва чӣ миллата, чия, чӣ неста, бародари ман ай Тоҷикистона. Ира мақсад, одамои махсусе ин корро мекунанд, ки бо мобайни ду одамои махсусе мекунанд, ки мақсад, мобайни бо маҳаллаҳо ҷанг бидозанд, бо барои фоидаи худшона. Ҳамин ҷангое ки андохтанд, мақсад, ду маҳалларо ба ҳам ҷанг андохтанд, худшон роҳбарӣ карданд. Ҳозир бо мехоҳанд, ки бо ҷанг бидозанд, бо Ино мисол 20 сол, 30 соли провокатор дигар. мегани хали одаморо, бародари ман, провокатор мегани хали. Бале, мақсади гуфтаам ҳамия, ки ба ҳамин гапҳо мисол дода нашавад. Агар як касам биромад, гуфт, ки Одаморе ки мақсад, ай мегӯям, мегам, ай дигар ҷоем та ма, масалан. Мисол, мебурам, мега, Вақте ки ки ман пурсида мешава, ай киҷои ватанӣ, ай киҷои ватанӣ, масалан, гуфта метавонӣ, ки масалан, ҳо, ман, масалан, ай Кулобм, ё ман ай Душанбем, ё ман ай Ғарм, и ҷои зистай. А баъде ки ман ғармиюм, ман кулобиюм, ман душанбегим, и уже худаш як, масалан, як паззании миллатай, бародари ман, дига ҳичи неста. Бале, мақсад ки не, ҳарчанд одамое ки Одамое ҳастанд, ки мақсад як бародар мехеза, мегӯяд, ки ай Кӯлоб, мегӯям, ман ай Кӯлобиюм, мақсад ихе-ухе бо одамо ай дига, ай Душанбе будагӣ мехезам, бо вай ответ метиҳам, та мешавад ҷанг. Вай ки гуфт, шумо хоб, майлу хуб, аз Кӯлоби, бисёр хуб ҷавоб додан дар кор нест, фақат ба пеш, ҳама бародар, мақсад. Ҳамаи мо бародаре. Ман шуморо бо як бор дига мегӯм, бародарҷоно, ки масалан касе ки ҳамин гапҳоро мегӯяд, ки ман иҷагем, ман уҷагем, о пас бимониш ҳамуҷагӣ боша, на ки мо ай мо несте, бародар. Ҳамин қашар гуфтанем, ки ӯ ай миллати мо несте. Бале, бале. Ассалому алайкум, ака. Ин як чиз аст. Салому алайкум. Ин як чиз аст да, ҳамин маҳалгароӣ аз куҷо сар мезанад? Бештар ин фикри шахсии ман аст, ки ана ҳукумат ин махсусан маҳалгароия байни мардум дод. Ба чӣ сурат? Аввалин дараҷа ин ки сатҳи саводи динии мардума хеле поён буд, чунки агар мардум сатҳи динии баланд дошта бошанд, ҳеҷ вақт маҳалгароӣ намекунанд. Сатҳи динии мардума хеле, ин як сиёсати давлатдории мардуми мо аст, ки хостанд, ки маҳалгароиро байни мардум зиёд бикунанд ва ҳукмронӣ бикунанд. Агар маҳалгароӣ зиёд шид, ҳукмронӣ дар онҷо хеле осон мешавад. Сатҳи динии мардума хеле поён бурданд, хеле поён бурданд. Имрӯз мардуми мо бесавод шудааст, маҳалгароӣ пайдо шудааст. Мо бихоҳем, ки маҳалгароиро аз байн бибарем, ягона роҳе ки ман мебинам ин аст, ки сатҳи саводи динии мардумро боло барем. Мардуми мо мусалмон ҳастанд, бештар эътимод ба дин доранд. Пас метавонем дар ин сурат, ки агар сатҳи динии мардумро боло бардорем, ақидаи мардумро дуруст намоем, ҳеҷ гоҳ маҳалгароӣ дар байни онҳо роҳ намеёбад. Ин фикри ман аст. Бародар Шарофиддин, шумо чӣ фикр доред дар ин чиз, дар ин сухан? Дуруд, салом ба ҳама бинандагони шабакаи ТВ. Дуруд, салом. Алайкум ассалом. Маҳалгароӣ дар бисёр дар кишварҳои авторитарӣ, албатта, маҳалгароӣ, қавмгароӣ дар ин кишварҳо ба вуҷуд меояд. Мардум ба яке аз ин ҳукуматҳо ҳастанд, албатта, инҳоро равнақ медиҳад, инҳоро нигоҳ медорад ба хотири мудирият намудани идораи давлат. Чун вақти мардум пароканда ҳастанд, онҳо бисёр беқувват онҳо худ хасгарон намешаванд, метавонанд микрофони худро дубора гиро кунанд. Бале, садои ман қатъ васл мешавад? Ҳоло хуб аст, ҳоло хуб аст, суҳбат кунед. Хуб, инҷа як ду микрофони дигар боз аст, ба фикрам аз уфуқ. Дӯстон, микрофонотонро хомӯш кунед, илтимос. Ҳар касе суханш навбат шуд. Бифармоед, ака Шароф. Аз ҳамин аз уфуқ хеле вайш микрофонаш бад будааст. Уфуқ, хеле микрофонтон бад аст, шумо беҳтараш чӣ накунед. Хуб, дар кишварҳое ки ба мисли Тоҷикистон ҳастанд, инҳо истифода мебаранд. Албатта, агар вақте ки мардум марказгаро шуд ва дар як идея ҷамъ омаданд, албатта, онҳо чӣ кор мекунанд? Ҳар ҳукумати, ҳар зулмеро ки болояшон биёяд, зуд бартараф мекунанд. Вақте ки мардум маҳалгаро ҳастанд, қавмгаро ҳастанд, инҳо ҳамеша болои қавми худ такя мекунанд, болои гурӯҳи худ, болои баъзе манфиатҳои гурӯҳӣ ва маҳаллии худ. Ба ин хотир барои Худи шахси Раҳмон, барои худи ҳукумати диктатории Раҳмоно ин вазъият хеле вазъияти хуб аст. Аз ин вазъият онҳо хуб истифода мебаранд. Ман фикр мекунам, ки мушкилоти асосие, ки имрӯз мардуми мо дорад, яке аз парокандагӣ ин маҳалгароӣ ва қавмгароӣ аст, ки мутаассифона инро дар даврони ҷанги шаҳрвандӣ русҳо болои мо татбиқ карданд, дар даврони истиқлолият худи Эмомалӣ Раҳмонов дар мо татбиқ карда истодааст ва то ҳол низ ин маҳалгароӣ рафта истодааст. Ва ин хотир як ҳолати бисёр бад. Хеле хуб мешуд, ки мо ин каналро мудирият мекардем ва ба навбат агар суҳбат мекардем, ба фикрам беҳтар ва хубтар мешуд, ки ба дигарҳо низ ворид мешуданд ва фикру назарҳои худашонро вобаста ба қазияи хоҳарамон, фарзандамон, ки имрӯз дар шаҳри Москав баргузор шуд, Ҳувайдо, ина баррасӣ мекардем ва фикру назарҳои ҳамдигарро дар ин қазия мешунидем. Албатта, дар дилхоҳ агар шаҳрванд ин қазия рух медод, сафирони ин кишвар, намояндагони ин кишвар дар паҳлӯи падари ин фарзанди тоҷик меистад, чун воқеан духтари кӯдак ин таҷовуз сурат гирифтааст. Ин суратро мебинем ва ки бетараф нестанд, онҳо нангу номус доранд. Имрӯз мо дар ин додгоҳ дидем. Ин албатта мо бояд худамон талош кунем. Вақте ки ҳукумати мо як ҳукумати тарсу аст ва дар парвои на ҳифзи номуси миллат аст, парвои хотир мо бояд худамон талош кунем. Ба ин қазия фикр ақият медодем, ки онҳо ҳам дар ин барнома ширкат кунанд, вобаста ба ин қазия фикру назарҳои худашонро баён кунанд. Хуб, ҳоло мумкин аст, бародар Шарофиддин, як савол битем, баъд ман баром. Бародар Шарофиддин, восе чанд қашид пештар ҳамин савола пешниҳод карда будем барои шумо, мақсад шахсоне ки мухолиф ҳастанд, бародарони мухолиф, хоҳиш ин як пешниҳоди ман аст, ки ана як барномаи махсус кунед хатияби дар як ҳафта гурӯҳи 24, шумо, Муҳаммад Иқбол ва дигар ҳамаи гурӯҳон якҷоя дар як трибуна баромад кунед, то ки мардум эътимод кунанд, ки воқеан мухолифон бо ҳам якҷо ҳастанд ва ин ҳам эътимоди мардума ба даст меоред шумо. Ва дуюм, як зарбаи бузурге барои ана тарафи давлат зада мешавад. Ин як пешниҳоди ман аст, хоҳиш мекунем мавриди баррасӣ қарор бидиҳед. Ва дуюм чизе ки дуюм саволе ки мехоҳам барои шумо бидиҳам, сабаби заъфи мардум имрӯз, масалан, 20-30 сол шид мардуми мо бениҳоят дар азоб ҳастанд, бениҳоят дар мақсад шиканҷаву зулм ҳастанд, вале боз ҳам хомӯш ҳастанд, боз ҳам тарафдорӣ аз ҳамон мекунанд. Ягона бигем сабаби асосие ки мардумро ба ин ҳолат расон, ба фикри шумо ҳамчун як сиёсатмадор, шумо дар чӣ мебинед инро? Чаро мардуми мо имрӯз ба ин сатҳи пас рафтиянд? Оё ҳамин мешунавед? Сухан кардан гир, бародарҷон. Бародар Шарофиддин, вай шавад ки бале, ман шумо мешунавам. Савол ма битум, баъд бурум шумо, баъд баҳс. Бародар Шарофиддин, мешунавед? Ман шумо мешунавам. Бале, мешунавам. Яъне савол асосиш ин аст, ки сабаби ин қадар пасравии мардум ҳамчун як сиёсатмадор дар чӣ мебинед ва оё ҳамин зарбаи сахте ки ҳукумати мо барои дин зад, масалан, бениҳоят солҳои охир аз мулобачаҳо сар кардагӣ ба донишмандои калон бениҳоят зарбаҳои калон зад, суд кард, мақсад ҳабс карданд ва дар Бигем ки асосҳои динӣ бениҳоят чақашидан, ҳадаф ва мақсади инҳо аз ин дар чӣ бошад? Хоҳиш мекунам ин саволҳоро ба як рай медодед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Мо гӯш мекунем беғаза берун аз треб. Ман хоҳиш мекунам баъзе нафароне ки чун ин як микрофоншон гирам аст. Хуб, бубинед, сабаби яке сабабҳо гуногун ҳастанд. Яке агар ин таъсири ҷанги шаҳрвандӣ буд, ки воқеан ҳам дар ин ҷанги шаҳрвандӣ хеле тарсу ваҳмро дар дили мардуми мо ҷо кард ва ин ҷанги шаҳрвандӣ набуд, бигем як ҷанги. Хоҳиш мекунам микрофонҳоро кушед. Аз формати техникӣ хоҳиш мекунам, агар микрофонҳои ворид мешудагиҳоро қатъ кунед. Хоб, ман фикр мекунам, ки интернети ман инҷо ҳам заифӣ ҳам дорад. Ҳоло кормандони техникӣ гуфта истодан, вай аст, каме заифӣ аст ва умедвор ҳастам, ки хуб мешавад дар давоми суҳбатҳо. Хуб, бубинед, яке таъсири ҷанги шаҳрвандӣ, ки воқеан аз ҷониби кишварҳои он вақта раҳбараш Ислом Каримов ва Борис Елсин, ки дар он давра роҳбари Русия ва Ӯзбекистон буданд, аз ҷониби ин ду нафар дар Тоҷикистон ин ҷанги шаҳрвандӣ роҳандозӣ карда шуд. Ҷанги таҳмилӣ буд, яъне ин ҷанги шаҳрвандӣ гуфтан мумкин нест, ҳоло ҷанги шаҳрвандӣ меноманд. Яке таъсири ин бошад ва дуюмам таъсири худи ана ҳамун низоми зургароёна аст, ки дар давоми ана ҳамин қадар солҳо баъд аз даврони идораи ҷангӣ ва Раҳмонов ана ҳамин сиёсати баъди даврони ҷангии худашро идома додан гирифт. Ба ин хотир ман фикр мекунам, дар Тоҷикистон ана ҳамин тарсу ваҳм идома таъсири ҷанги шаҳрвандӣ аст. Бародарон, фикр мекунам, ки ман хеле заиф ҳаст имрӯз. Бародар Шарафиддин, интернети шумо заиф ҳаст, баъзе вақтҳо мечаспад ва садоятон қатъу баст мешавад. Ман хуб, манам метавонам ва баъдан боз бале, шуморо дубора бародар Шарофиддин, ҳамун пешниҳоди моро фаромӯш накунед. Агар моро шунавед, хоҳиш мекунам ҳаминро бирасонед ба ҳамаи вай. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Агар ҳамҷа бошед, дубора хотиррасон кунед, иншоаллоҳ савола метиҳем. Не, дубора ман саволи ман ҳамин аст, ки хоб, савол не, аслан пешниҳод барои Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Хоҳиш мекунам, ки якҷо шаванд тамоми мухолифон, як трибунада, як бор дар мардум нишон бидиҳанд, ки воқеан мо якҷо ҳастем. Овози ман мебиёяд? Ҳамин масъаларо бинанд, хоҳиш. Ҳам ин ҳам эътимоди мардумро ба даст мебиёранд, ҳам баъд аз оне ки муваффақ шидан, баъд метавонанд уш гурӯҳи алоҳида, уш гурӯҳи алоҳида ҳизбу ҳаракатҳои худшонро ташкил кунанд, коршону фаъолиятшонро бибаранд. Вале то замони муваффақият барои онҳо зарур аст, ки якҷо шаванд ва эътимоди мардум зиёдтар мешавад ва зарба барои ҳукумат мешавад. Саломат бошед, бародари азиз. Ҳоло ин як бародар аз дохили ватан ба шумо ташаккур. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, микрофонотон накшен, овозо дубора омадест. Бародаро, овози ман мебиёяд? Ман барои бародарои ҳамин тоҷик як сухан карданием, ки шербачаҳо инам хеле барномаҳо да ҳамакаса ҷамъ шавен. Ҳама каса ҷамъ шавен, иншааллоҳ ҳама каса якгапа мешем. Мо метонем, мо Алло. Бифармо бародар, садои шумо ҳаст. Ман ҳамин сухана карданиам шерои нар ки ҳама каса ҷамъ шавем, мақсад тифоқ шавем, ҳама каса тифоқ шавем, бародаро. Шерои нар ки ҳама каса ҷамъ шавем, мақсад тифоқ шавем, ҳама каса тифоқ шавем, бародаро. Валлоҳе бениҳоят зулм дар даруни Тоҷикистон, бениҳоят зулм рафтесай дар дохил. Ис аблава, ис ҳами тамоми мардума, ҷавонора бениҳоят азоб додесиянд. Бародаро, кӯмаки ҳар як таимо лозимай. Бародарое ки дар ғариб ҳастен, аз шумо хоҳиш мекунам, майда майда, майда майда баргарден ба ватан, иншааллоҳ сарҷамъ бишавем. Инам хеле барномаода иштирок кунен, ҳамакаса якгапа шавен, ҷамъ шавем, баргардем ба ватан. Нест кунем и золимора, нест кунем и даҷолора, нест кунем айбайн. Валлоҳе мо шуморо интизорем, баргарден бародаро. Аз барои Аллоҳ баргарден, Тоҷикистона ба даст бигирем. Валлоҳе Тоҷикистона ҷазир кардани кофирои лаин. Ташаккур бародар, саломат бошед. Бифармоед як нафари дигар аз Тоҷикистон. Бародар, шумо бифармоед. Як савол бародар аз дохили ватан, як савол битумуд мумкин? Бите савола. Бародарҷон, ҳозир ҳами Ворух да чӣ гап рафтеста? Инам бадбахтои қирғизо масалан медуранд дар иҷа бисёрш нависондеста ки масалан мы не хотим, короче, только взять Ворух, мы Бародар, ба гуфтаи ё Воруха бояд алиш кунанд ба як минтақаи дигар, ҷоқати бояд алишиш кунанд Воруха. Акози намедонум, и ҳукумат аки худаши як предателаи да любой касфора любой ча додестай. Ҳамин сумуш бите оилаша мебурора метията. И ҳукумат фақат барои пулай, барои пул. Ту тасаввур ку, дар дорини дохил дар як ҷо билет фурӯхтесиянд, дар як касса, ҳамурам кассаи духтаршай. Ина худут беш тасаввур ку, ин золимӣ нест, ин золимӣ неста, инами золимӣ нест дар ҳаққи мардуми мусулмон. Мо чӣ масалан ина ҳамамон ҳамиҷа тоҷико шиштагем, ҳозир инами масалан ҳамамон гӯш кардесем, ҳамамон тоҷикем, ҳами хаста бародар, ҳамон алҳамдулилла мусулмонем. Вақте ки ҳозир инами як замина ҳамира ма гуфтанем ки агар зуршон ки намерасаву ҳамун қудратера ки надоранд ки муқобили ҳами қирғизо ҷанг кунанд, тогда мо меоем. Тогда мо меоем ин ватана ба ҳимояти худ мо мегирем, алҳамдулилла мо зурмон мерасад. Э бародарҷон, як домулло дар тарафи ҳамон Ворух дифоъ карда буд, бурдан маҳкамаш карданд. И паданалат худуш чӣ муроду мақсаде дора? И порча порча ватана фурӯхтеста, э бародаро, порча порча ватан фурӯхтеста. Охи мову шумо фақат, мову шумо фақат дар фикри зиндагием, дар фикри ин ҳами. Охи бас будагист бародаро, бихезе валлоҳе ку ранги ина ӯ як ҷугиёе ҳастанд ку ватан надоранд. Оянда мо шумоам хеле беватан мемонем. Ира дар гӯшо то бигире мардуми тоҷик беватан мемоне, як передатела мондагие дар болои сартон. Валлоҳе баргарде. Барои ҳамон биёен ҳамамон як ҷо шавем, як мушт шавем. Гуфти чи ай ҳамамон як модар барин таваллуд шидагӣ шавему и ватана ҳимоят кунем. Ирӯз пага и ватан ай даст меравад. Ба ҳамеди бадбахтои бадбахто зуршон ку ба ҳамун фақат ба ҳамун халқи бечораи беаружа мераса, на ки алҳамдулилла вақте ки мо омадем уҷа мо да ҳам аружа меёванд метиҳанд, мо ки муқобили бадбахтомо истодагарӣ кунем, и муқобили дигар бадбахтошам. Гӯш ку, гапут хатоай, гапут хатоай. Мо ҷанг намехоҳем, мо мехезем, миллат мехеза, мега э даҷол бас тамом. Ин дар исломам хиёнат кард, дар мардумам хиёнат кард, дар тамоми ҷо хиёнат кард. Просто мардум бихеза сарҷамона бига ки мо тура дигар намехоҳем, авлоду аҷдоди аҷриқи тура мо дигар намехоҳем. Бас аз зулм, буро даф шав аз ватан. Салом алейкум, мумкина як дақиқа бародар, як дақиқа мебахшед. Гӯш кардистем, бародар, сухан кун. Алло. Е Эмомалӣ, Эмомалӣ шайтон, мақсаду ҳадафш ҳамин ки пул ба даст биёрад. Ҳар давлате ки бигӯяд ҳамин порчаи замина ман бояд Бародар, овозат канда шид. Интернетотон заиф ай, бародаро. Салом алейкум, бародаро, мумкин ман як сухан кунам? Бародар, мешнавем. Шунавидестем, шунавидестем, сухан ку, бародар, гӯш дорем. Мақсади Эмомалӣ ҳамиае ки фақат пула ба даст биёрав, ҳар давлати дига ҳами порчаи нами як қисмати Душанбе ай май ҳаму дамрозияй анди гуфта и армияву қувват халқ ай, мисол қуввати давлат мега ҳамин хел мирный путём мақсад чиз кунем, решатш бикунем, анди битем ҳаму заминаву, то ки мо вобаста ба ӯ давлат мешем, ҷанг гап хабар сар мешава, и халқ моро ая ист нест нобуд мекунад. И Эмомалӣ ҳар ҷо ин ҳами давлатҳои намо абалқира, мисол куҷора бигем, ё Хитой қатъи оно ҳам мисол ягон аҳду паймони дора, гунаҳгорай, муттаҳамай, қатъи Россияам муттаҳамай, гунаҳгори аст, ира медонанд ҳамаи корша. Ба ҳамин хотир аи ягон умеде накунед, ҳаргиз умед накунед. Не, алҳамдулилло, ки мо ай умед надорем, бародар, мо ай вообще умед надорем. Мо ай миллати худмон умед дорем, ки имрӯз ё фардо мехезем, и бадбахтор ҳамаша мо нест нобуд мекунем. Бародаро, пеши гап тода, бародаро, инами хеле чизо да сарҷам шавем, ҳама каса сарҷам шавем. Валлоҳе, ҳукумат ридестай да эзорӯз баргарден, якта, дута, сета, чорта, ҳама каса ба ватан бар багарден. Иншааллоҳ, фирӯзӣ насиби мост, иншааллоҳ, баргарде ватан. Ҳамин бачаҳое ки дар хориҷа ҳастанд, беҳтарин сурат дар сиёсату фаҳмишон ай ҳама ҳами тамоми системаи ҳами Раҳмону шайтона бигирӣ, қадди ҳамиё нестай. Фаҳмидӣ, бародар? Ҷаҳонбинишонам, ай Аллоҳ метарсидагишонам ҳамёра. Мо, бародар, ҳама якҷо бишем, бар зидди ин муборизамону талош бикунем, иншолло, ба амри Аллоҳ ку и ку хору залил мумкин ки бигирӣ. И тайёрай дар Америка, дар штати Вирҷиния як хабаре ки мақсад ҳастай, ки тамоми бойгариёша бурдагиай қади ҳамун домоду гап хабарош ист. Дар любой давлатҳое ки мақсад абарқудратанд, ҷову маконша муайян кардагиай, случивои мегреза. Фаҳмидӣ? Ин ҳамин халқа ку гадо кардагиай. Нигаҳ кунем, ки халқа ягон поддержка намекунад. Бира патент бикӣ, чӣ корӣ мекунӣ бикӣ, билет 1500 доллар. Э бача, ай Америка мерай миё, 1500 доллар намеша. Одамо оилавӣ мераванд, ай хориҷа отдых мекунанд, меоянд. Як халқе ки муҳтоҷи муттаҳам шидагиай мерава патент мекунад, як солҳои дроз мезанад, 100 ҳазори русӣ кор намекунад. Аида хориву залилӣ, гумроҳӣ мешава, бародаро. Ами зиндагӣ чӣ дорем, ки мо розием аями бадбахт то ҳолиам? Ҳичи дигар намонда. Аида ҳама қаймондааст, ки бигем, ки биёем вале ҳами заҳр мубите, ҳами заҳртииш мондагиай, халос дига. Тамоми муборизаша бурдагӣ як оила ҳамчуноне ки моро офаридагиай. Салому алайкум. Алло, салому алайкум. Сарзамини Тоҷикистон харидааст. Як Фақат гап мегӯм. Ака, мумкина я эълон мекунам. Ами биен муборизаро чӣ сар мекунем? Бародаро, ами ай облава сар кунем муборизара. Дар дохили Тоҷикистон ози облава рафтесай, мардума дуздидестанд. Аммо облавакунора суратҳошон қатъӣ, киву чӣ буданшон қатъӣ ифшо мекунем. Одамое ки дар дохили Тоҷикистонанд, суратҳошон қатъӣ умуман мепартоем. Бародар, як сухан кунам. Вай вақте ки шумо суратшона мепартоед, ва ё наоборот дар дохили ватан фахр мекунанд, ки ва ё ба чунин ҳол, ба чунин корҳо даст кашидаистанд, ва ё наоборот фахр мекунанд. Не, ана фахр намекунанд, меринанд. Бародар, бародар, як сухан дорум. Мо бояд эълон кунем, ки як нафар аз дохили кишвар, як мансабдоре, ки як бор, як рӯз пешакӣ хезад, гӯяд, ки э мардум, хезе, ман Против ҳамин режим ҳастам. Мақсад хезам против режим як рӯз пешакӣ эълон кунам, мо дар ҳамин дохили кишвар тайёр ҳастем ки хезем. Лекин нестай, ҳама аз тарса дар курсиҳо намехоҳанд ай курсӣ холис шаванд. Хезан гап занам, мо мехезем. Мо не, бародар, шумо мегӯед ки сурат вай ба сурат рол бозӣ намекунем. Мо бояд хезем, уҷо вақт рафтест. Мо рӯз ба рӯз я бародарои наздикмон ай даст додестем, бародар. Ман медонам, не, баъзеош ҳастанд ки занг мезананд, масалан Ислоҳ да занг зада гуфта ки ман дигар намекунам, бас кунам. Ман хеле одамое ҳастанд ки бас мекунанд. Во просто дами бояд мо ифшошон кунем ки киян чиян. Просто мо бояд бародар ҳам хел кунем ки бояд аз даруни дохил як ҳамин коргари ҳукумати хеза ки коргари калон ҳам боша ки мо любой хел дастгиришон мекунем, бихезам ҳамин қадар бихезам, гӯянд ки мо гап мезанем, мо мехезем ай пушон. Гӯш ка, ака, ҳамин коргари ҳукумат ҳамин қадамҳои аввала бибина, ҳам бечора на қадамҳои аввал набинам, барои ҳам на мегӯянд ки оз мега оз ман бихезам, масалан на иззат тамом ори. Хестак мужик гап зад, ками одамо дастгириш кард, мисол. Охи бародар, ака, иззат ҳамон дар ғарибӣ буд, дар Россия ранги ма ту ғариб буд, ин шахсан моро ёрдам медод, не ки аз дохили кишвар чаро касе гап намезанад? Ака, дам ғарибӣ дастгириш накард ҳеҷ-гоҳ. Ҳам дидем ки дастгириш накард. Ҳам чиновне ки даруни Тоҷикистон ҳам мебина ки иззат ҳамон мисол дар ин вазъията мега ин мужики ка ёрдамшон кард, ихелиш кардан, мисол дастгириш накард. Мара ки дастгир мекард? Барои мо бояд ҳамон қадамҳои аввала бибина ҳамун чиновник. Барои ҳамин ай бародаро хоҳиш мекунам, ҳамун дар Тоҷикистон будагиҳо ифшо кунанд номерои мошини аблавара, чӣ чизе ҳастай, ҳатто имконият боша, мисол и ҳизбову гурӯҳ мегӯянд ки мо даъват ба хушунат намекунем. Ҳатто бошанд ҳам хеле бародарое ки ҳамин корро мекунанд, барава мошинша метаркуна, мешкана лавобоиша, чӣ ко ҳам хеле зарар бояд бирасонем аблава чӣ кода. Барои ки ӯ як бизнес аблава. Не, мо бояд зарар нарасонем, мо бояд фаҳмонем, мо бояд тамоми ҳукуматдоро фаҳманд ки якташ не, аз байн якта ҷавонмард ба номус виҷдонаш бедор мешавад ки биё ҳамин гӯш ка, ака, аблава токая болои сари додару хоҳару модару падарои худмон зулм мекунем. Не ки намешавад. Ака, гӯш кун, мара ма провокатсия накестам. Аблава намо аблава чӣ накест, я бизнес ай, фаҳмиди, о коркин давлатӣ нестанд, уголовники чӣ нестанд, меян уголовнике мегӯянд, ягон чи нишон Бародар, ман медонам нашуд аблава 30 сол, 30 сол ки ҳама мегӯянд ки як пешравӣ шуда, аблава дигар намешавад. 30 сол ҳамин дурӯға дар расонаҳо ҳар рӯз нишон метиҳанд. Мо намедонем токая тоқат мекунем, дурӯға мегӯянд. Охи ин барномаҳои Тоҷикистон ҳамаш як оила тааллуқ дорад. Ягон гапи Эмомалӣ хонаи очаш меравад, нишонаш медиҳад, хонаи хоҳараш меравад, нишонаш медиҳанд. Чӣ инаи муҳоҷирро даи азобанд, даи хеле корро нишон намедиҳанд. Барои боз доштани ҳама аблава мо бояд бишканем, на мошини ҳамро зарар расонем, барои ки як бизнес ӯ $100 мегирад, одам аз мошин шикастани вай фоидае нест. Мо бояд мардум мошинша бишканем, ягон лавои ягон битар кунем, ягон ҷоша бас мекунем. Бародар, ту мегӣ як мошинша мешканем, шумо медонед ки вай мошин шикана метавонад. Як дақиқа гӯш кунед. Ман гуфтасам ки бошам хеле одам ки иттифоқ шавем, иттифоқ, мо бародаро якҷоя бошем, иттифоқ шавем, на ин ки мо ай ҳар ҷо гап занем. Мо ҳам дар дохили ватанем, мо ҳам ждат дорем, интизорем ки як як бародаро ба дигар бародаронам кам-кам навбат битиҳем суҳбат бикунанд. Шумо хеле хуб суҳбат дорем, кам-кам дигарон навбат. Бародаро, мумкине як гап занем, бародаро? Илтимос, бахшиш, акоз мо гап сар кардам. Бародаро мегӯянд ки дар дохил ҳеҷ канеса ки бихезам, мо якхуш бихезем. Бародар Маҳмурод Одинаев буд, хес ягон каса якхи бишинасам, фақат бихезем, бихезем мегӯям. Вақте ки мехеза, бечора хичазоқа бурдан шикастанаша. Ҳам одами дохилам хеле зиён истодагиам, бо нижда дорам ки бо ягон кас дигара бузанам бишканам. Якумаш, дуюмаш ки асри 21 илтимос, ҳар касе ки дами админ илтимос гӯш ки ҳар касе бизанем, бишканем, бикафонем, ҳамин хеле кар рест ки берунаш дар кор нест. Мо мақсад иҷа мехоҳем ватан овод шавад. Агар ҳатто агар митинг ҳам шавад дар дохили Тоҷикистон, ҳар шахсе ки як санг дар дасташ мегирад, як магазина мешиканад, як каса мезанад, ва ай мо нест, бояд вай теза дур карда шумо бояд ба ҳамин як озодӣ. Мақсад ози агар Я митинг ҳам шава дар Тоҷикистон ту мезани, як магазина мешикани, як раҳра мешикани. Ин бо дами хароҷот дар сари мо. Бе и хеле хушунат, мақсад ба як тарзи одобона ба асри 21 бояд мо давлатдорӣ кунем, на ин ки мо бизанем. Ҳама ози одаме ки облава мекунанд, бизан, ай ҳама хубуш, ай ҳама хубуш бародаро, ҳами кадоме ки нав пешниҳод кард, акси ҳама одаморо гирифтан, мақсад дар интернет бовар кунед, ӯ одам худаш ку шарманда мерава. Тоҷико як чӣ доранд ки мегӯянд буз омад, ҳамин буз ки омад гуфтан, ва дигар на маърака мерава, дигар на пеши мардум мерава. Ин худаш як шарманда. Анам пешниҳод беҳтарин ай, рост мегӯй. Хеле ҳами кадоме ки ҳами хеле нагеда, ҳами гапо дар кор нестай, ай дастон ягон кор намеяд, мисол ҳами кафондан пафондан, лекин наге и кори худ дар ислом ай, на дар ягон ҷои дигар. Илтимоси ман ҳамея аз шумо бародаро, хай бо шумо гап занем. Ҳами сурат расм шаб. Бародаро, мумкин як сухан кунам? Илтимос да. Бародаро, мумкин аст сухан кунам? Гӯш кардем. Салому алайкум, бародаро. Ана барои чӣ консул ба муҳоҷирон кӯмак намекунад, бародаро? Амира мехоҳам фаҳмам. Консул охири ҳамин ака охири ҳамин аҳа ман дар ҳамин Россияам, дар ҳамин наздики консул даём. Рости гап, ҳозир ҳамин консул чӣ хеле ки ҳамин Тоҷикистон дидагӣ, консул ҳам Тоҷикистон, фақат ки дар территорияи Россия сохтагӣ аша. Консул фақат корта, ҳама корта, любой корта буд мекунад, фақат пул, ҳамин пул дошта бошӣ, пул қатӣ биё, любой корта. Не, не, ака. Мара охири моҳ суд май, ҳамин охири моҳ суд мешавад. Ман коғазҳои суд ма гирифтам, рафтам, гуфтам ки ба ман мақсад ёрдам кунед, мақсад чӣ хеле шавад пардохт мекунам. Ҳатто ба ман иҷозаи дарун даромадан надодам. Гуфтам мумкин нест. Ҳозир яку бояд ростиш ҳамаш дар тарсан, як ҳаяҷонзада, мақсад ки ҳозир дани время ва ё наметавонад ягон кор кард, ва ё метарсанд дурун будурора мардума. Як гапи дигар на кори ҳукумат да бародаро, як чиза фурӯ, ягон мардбача дидагӣ ҳастин, ҳамин мисол дар ягон системаиш боша ки хеле ё депутат кор кунад ё ягон соҳаи да ки хеле хуни масалан ҷавонмардӣ дошта боша, мард боша, фаҳмиди, яъне хеле суханкуниш масалан хеле имон дошта бошӣ, ягон таъмино надора. Ҳамин симо сикаи ҳамин мебинишун дар нақши як зан ман ҳамин бадбахтора мебинам аксаран. Ба ман муҳофизи ҳамун консул гуфт ки ягон чиз умед накунед, ино ҳамин ба мушиқати ҳукумат кардаистанд, фаҳмиди, ҳамин халқи камбағала сиршон кунем бираванд дар ҳамун хориҷа кор кунанд, барои моро пул биёранд, ҳар ҳамин документшон бифармоем, билетшон авардорем, фаҳмиди. Мо бояд имрӯз бародаро якҷо бишем, ошиқи пул набошем, такя ба пул бисёр накунем, бале кор бикунем, не ки мо кори бикунем ки ҳар як мо ҳадафе дошта бошем ки тезтар озод кунем, мақсад мушора бигирем да мақсад ай сари ҳукумат. Ман рафтам ҳамун консул, як ҳамунҷа як мард баромада ба ман гуфт ки ҷиноят Россия карда, Россия ҷазо метавад. Ман гуфтам ба ман мақсад ёрдам кунам, мегам ту ҷиноятро дар Россия карда, Россия худаш медонад чӣ хел ҷазо. Тамомам гап гуфтам. Не, тибқи қонунгузорӣ ҳамун ҷой бародар. Дар куҷое агар ҳамун ҷиноят дар куҷое сурат гирифтагӣ бародар, ҳамун минтақа ҳамун чораро мебинам. Не, охи мақсад ягон бародаро ҳамин қаллоби. Ассалому алайкум, маро мешунавӣ ака? Мешунавем бародар, суҳбат кун. Маро мешунавӣ шумо? Бале, бале. Маро мешунавӣ бародаро? Мешунавем, овозтон места. Аммо дар ҳама ҳамаро ки мебахшед, ҳамаро агар дар ҳамун мисол дар Россия ҷиноят карда бошӣ, дар Россия ки бояд ҷавобгар бошӣ, значит иззата, значит акай иззата чува гирифтан бурдан Тоҷикистон, дар Тоҷикистон бояд ҷавоб буга. Устод биёранаш дар ҷавоб буга. Ман бародар баъд мехоҳам бугӯям ки ҳамин шабе ки Ҳабиб Нурмагомедов кира конора зад, Весь Тоҷикистон дар як шав буромад. Гӯш кине, як шав дар весь Тоҷикистон почти буромад, як шав Ҳабиб Нурмагомеда поддержка кард. Весь Тоҷикистон хестан наметавонад барои Иззатамон. Охи иҷа беномусанд ё чӣ медонанд қадри қимати бародариро, ғайрати имон. Аксари муҳоҷиро бечоро пастию буландиро даган ози ҳамун камбағало поддержка кардестанд. И одамои нами зиногар, арахир, бенги, намун чизо масалан чӣ кор мекунанд? Балет меган, тарафдорӣ мекунанд, бокс, мокс, гап хабар. Айво ҳеҷ чӣ намебинӣ. Чуноне ки паёмбар мегӯяд ки дар аввалам ҳамин мисол ғарибо дина нусрат доданд, ҳамин дар ҳама ҳолат ҳамое ки ҳамун Аллоҳ ҳамун собиққадам мекунад ҳамун камбағалоро. Таърих ҳам бибинен, ҳамун мақсад чӣ ғарибо буданд ки дини Аллоҳро нусрат доданд дар рӯи замин сабаб шинанд. Бародаро, ма оиди Иззат ҳамон як чӣ хондам ӯ рӯз, ҳами адвокатш ки дар Россияй, ҳамҷа гуфтае ки ҳами Иззат ҳамона хатогӣ қатъи бурдагиян, яъне ки Россия дига паспорти дига одама аннулировать кардагиай, аз сабабе ки ному фамилияи ӯ одам ба Иззат ҳамон монандай, барои ҳам ӯра бурдагиян. Версияи Россия қонуниш ҳамиай. Афсонае бародар, афсона барои об. Бародар, ира адвокати Иззат ҳамон мегӯям, мо ҳамин чиза агар бисёртар чӣ кунем, болош бирем, мисол ҳамин дар бораи ҳамин чиз бисёртар гап занем, чӣ кунем, ё ки ҳама адвоката бигем, хай ягон мумкин ҳамин Россия ҳамин хатогиша ислоҳ кунам. Мисол мо медонем ки дуздиданиш бурданиш, не ки айса мегем ки хай мудоме ки хато кардагиян, бигирем биёрениш, талаб кунем ки биёрениш, ӯра ҳозир мисол ҷа хапидаянаш чӣ кеста, мисол судаш кестан, биёрен, агар ягон қалобӣ кавши дар Россия бояд судша бигзаронем. Нафарое ки нав ворид мешаванд як бор суҳбат бикунанд, баъд меброремшон бо нафарои ба нав ворид шудан гиранд, суҳбатҳои нав шудан гиранд. Бале, бародар. Ин азизани муҳоҷир, бале, хоҳар бифармоед. Микрофонро куштагӣ апа. Микрофони зани муҳоҷир гирам. Апашка микрофонот куштагӣ ай худо. Хоҳар, микрофони шумо хомӯш шудагӣ. Бифармоед, хай шумо суҳбат кардан бигиред то микрофонш боз шавад. Не, иҷа бародари хелай. Пеш озодӣ. Вале шунидааст гапҳои мара? Бале, бале. Ҳозир шунидааст гапҳои мара? Нигаҳ кунем, мо плакат мекунем ки мекунем 100 та мекунем, 1000 та мекунем, мисол 400, 500 та мекунем, плакат менависем ки озодӣ ба акаи Иззатамон, мисол озодӣ мехоҳем ба акаи Иззатамон, рӯзи ҷумъа, як ҳамон мисол мерем, дар рӯзи ҷумъа мисол мерем пеш ҳамин мисол мо хонаи Парвардигор мерем, хонаи Худо мерем, мегирем мисол микрофона гап мезанем ки хай як дуо, ҳамин уже худша эълон айда, як дуо кунем рӯзи ҷамъа, ҳамун баъди намоз ҳамун чизоро объявлениёро тақсим кардан мегирем ки марҳамат ҳама сини посольство. Агар мо хаб кунем ку, гуфти акаи Иқболу наву бародаро ки агар мо хаб кунем ку, ҳам хел ҷимҷиш мекунанд, ё ки на адвокатҳо мегӯянд ки хаб кунем, накунем, мебаранд маҳкамтон мекунанд, пускай моро маҳкам казан бигиранд, пускай моро маҳкам казан бигиранд, маҳкам казан бигиранд, уже хишон безор мешаванд, уже дигар давлатҳо метавонанд айрӯи мо уже выступать кунанд постепенно, фаҳмидӣ? Пускай маҳкам кунанд, пускай моро азоб кунанд. Мисол. Аҳсан, аҳсан. Бародаро, ами имрӯз суди ки дар рафтен, суди кора кардан дар кор рафта, мисол дар кор. Суди Бале, ман хеле хуб кардем. Пурсидем ҳам бародарое ки дар назди додгоҳи ҳамин Москва ҳастанд, метавонед як эфир бубуред, ягон маълумот бошад партоед. Бобо, ҳамин эфир кунанд, ягон кас бисёр хуб мешавад, да бибинем ку ягон кас ҳаста неста, бу хубтар мешавад. Ой, ба соатҳои 3-4 шояд бишавад. Барои ман ҳамин Тоҷикистон занг зад як бародара, гуфт ки мақсад дуру дароз мекашад, мумкин соатҳои 3 Соати 1 да эълон карда буданд. Соати 1 да ҳамун Шӯҳрат Қудрат Дина соати 1 да эълон карда буд ки ҳамун соати 1 да баргузор мегардад рӯзи ҷумъа соати 1 да. Ҷавоб ӯ тӯл мекашад, мақсад 2 соат, 3 соат, фаҳмидӣ бародар? Барои гуфтесам ки хай дер нашавад, мисол биравам. Бародар Ислом бифармоед, шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Чӣ суҳбат доред? Масъалаам қазияи Иззат ҳамон бародар дай. Ҳамин сурати Эмомалира, домодоша, Шоруха, Саюмин Ятимова портрет кан дар курай. Ҳар рӯз ҳамин рӯзҳои корида ҳамин портретҳоро ҳамон пеш пасол да бачаҳое ки дар пойтахт ҳастанд, хайр мо дар Тоҷикистонем бародаро. Ҳамин кора мо бояд намонем, қарор намонем, бифаҳмем ки агар ҳамира мо қарор мондем, хориву залилӣ дига ида нестай бародаро. Бародар, аз Тоҷикистон ҳамин нафароне ки дар студио шумо мебинед, ҳамёро якта якта шумо номбар кунед, гап зананд, барои ки инорам ворид шидан ки суҳбат кунанд. Шумо номбар кунед, якта якта бародаро суҳбат кардан бигиранд. Мақсад шумо мара гуфтед, на бародар администратор? Бале, бале, шумо хуб суҳбат дорем, дигарора бигӯен кам-кам суҳбат кунанд. Мал беҳтарин. Ман як каме мақсад фурсат дорам, я иншолло чӣ мекунам, баъд хай хориҷ мешам. Қа вақти бисёртона намегирам. Мақсад гуфтанием ки ҳамин доим бояд мо қатъи бародарое ки дар хориҷанд, но бо камтар амниятшон хубтарай, шароитшон мисол муҳайё ай, мо ҳам воқеат бояд доим дар пайваста мақсад кору бора дидан дар кор, чӣ роҳнамоӣ мекунанд, чӣ кор кардан дар кор, портретҳои Ятимова, Шоруха, падарша, мақсад Шоруха, Рустама, ҳамёра як мисол ягон шиорҳои хуб қатъи ҳамин мақсад чӣ кор кунанд дар кор, аксошона гирифтан дар кор, ҳамунҷа дар рафта шармандаи и дунё ва охиратшон кунем ки тамоми мардум бифаҳмад ки ино худшон қаллобанд ва одамои дигарам мақсад муттаҳам ба қаллобӣ мекунанд. Як одаме ки хизматгори мардуми камбағалай, мақсад ӯра меоранд то ки мардум як мақсад чӣ надошта боша, як чиш меган, роҳнамо меган ё як бародар Аббос, ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Метавонӣ сухан кунӣ? Бале, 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 сухан гуфтам. Навбат қатъи ҳамамон бояд сухан кунем бародаро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародарони муборизи ҳаматонда. Мехостам ҳам як чиза ба ҳамаи шумо бифаҳмонам. Дар канал акаи Иззатимон як бародар дига баромад, ҳамунҷа гап зад, дар ҳамун картада гап чӣ боша, бачаҳо ёрдам кунед, беҳтар мешавад. Чанд аст ки даст меяд ба ҳамун ки барои ба хотир акаи Иззат ҳамун барои ҳамун адвокатуда чиза барои ҳамуда сом дар кор буда, чӣ буда. Ҳамида бетараф набошем бародарода. Баъд мехоҳам гап нестай. Ташаккури зиёд. Озодӣ ба акаи Иззат ҳамон мехоҳам. Баъд ҳукуматиё, бародарони ҳукуматиё, илтимос, шумоам бародари мое, мо айхуни шумое, мо миллати моам тоҷика, фарқ надорад. Ҳамин раҳм кунед ба ҳамин тоҷики худон. Чо шумо қа сахтсар шудагем? Шуморо чо қа дилотон санг шида? Бас кино кунед ҳамин корҳои зулмтона. Ӯ Эмомалӣ уже золим шида. Нахоҳ шумо бикарда пеши ҳамун золим дифоъ кунед. Бо он чӯбрӯсо дигараш кестанд, видео кестанд ки Иззат ҳамун мирғи мара дазида, саги мара дазида. Дигар кор надорем шумо. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд барои сухани кагид. Бародар Ислом, ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Сухан Ислом. О, алҳамдулиллоҳ. О, гуфтанӣ мақсад о, раҳмат. Ма чӣ гуфтанӣ мақсад ки ҳамин паданалати президент як хеле кадагиай одамора ки мақсад коригарора, иҷа коригарора мақсад вай вазифа мета, барои вазифашон ва ё хиёлшон мекунад ки мақсад ки о, о, бале, ҳамира мақсад фикр намекунад ки ҳамин бадбахти рӯз пага мерава ҳамин президент, як кас дига бо президент мешавад, не ки ҳамино бо дар дохили Тоҷикистон мемонад. Фикр намекунад ира ки мақсад мое, мақсад муҳоҷиро, мақсад мерем бо ватан. Коргарои давлат ояндашонро фикр намекунанд. Мисол я назар кунам ба давлатҳое ки диктатурӣ буданд, чанд сол пеш чиз шиданд, мисол ба яғмо рафтанд, шикаст хӯрданд. Масалан давлати Саддам Ҳусейн ё ки Каддафи, умуман давлатҳои Чаушеску, ҳама ё баъди пош хӯрданшон Ҳатман ба ҷавобгарӣ кашида шуданд судиё, одамое ки мисол ба мардум зулм карданд дар вақташ. Барои ҳамин хоҳиш карда мешавад коркунои давлат, ай вазир, ай судиё, ай ҳамаш, ки мисол ояндатона фикр кунен. Раҳмонов имрӯз ё пага нест мешава, мерава. То ҷое мо маълумот дорем, шиносномаи Хитоя дора. Ман медонам, ки шумо надорем. Шиносномаи Россияро дошта бошед, шумо дидастен, ки шиносномаи Россия чанд қадр қимат дора. Хуб, ай Хитойшам вақте ҳукумат дар дасти мухолифин зад, ҳукумат дар дасти мухолифин омад, ҳатман ӯ Хитой барое ки муносибатоша қати Тоҷикистон вайрон накуна, ҳатман ӯ меспора Эмомалиро даму. Мо ба ин боварӣ дорем. Хуб, бародар, лавай. Мақсад яй ки и ҳам ами хел миллиардҳо миллиард қатъи ҳашаротҳои авлодаш ҷамъ кардагиай. Фақат мақсадшон ами халқа бояд мо дар зиндагии сатҳи паст қарор битем ва мо бақувват бишем. Ино мисли ки мо барои аҳлу оилаву Раҳмону аҳлу оилаи Раҳмонов мисли як мурғем. Фаҳмидем, бародаро? Ин амира шумо эҳсос бикунед, мо мурғем. Мо бояд то ки тухм бикунем, касе ки ай тухмкунӣ мемона, ура мо ура бояд ки қатл бикуна. Фаҳмиди? Ӯ фоидааш ба ӯ намерасад. Як касе ки бар зидди ӯ як калима гап бига, бояд ту бара ӯра несту нобуту заҳру чизаш бита. Хуб, ҳамиҷа як зани муҳоҷир ҳастай, сухан кна, бародар. Зани муҳоҷир, апа, сухан кна, ягон гап дорем. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Навбат қати бародару сухан мекунем. Илтимос, гапа мисол дар байни гап надроен, гапа набарен. Зани муҳоҷир, сухан капа. Ман аме ҳозир яка савол буд, ки Нурмуҳамедов чӣ кард, ҳама Тоҷикистон хестан гуфтана. Ман ҳамин ба гуфтанӣ, ки охир ин Иззат Амон сиёсӣ аст, масъалаи сиёсӣ, вай спорт аст. Барои вай, конечно, ҳама мехезанд. Ин ман ӯ кунам, метарсам охир. Барои ҳамин нахестан инҷо. Ҳастанд ҳозир уже баъди ҳамон Иззат Амон ҳама шуҷоат пайдо карданд, ҳама фаҳмиданд, уже метавонанд хезанду. Лекин ман мехоҳам, ки ҳамин дар даруни Тоҷикистон ҳам чунинам хезанд, чунин шуҷоата пайдо кунанд. Бояд ки мо ҷавонмардо, шумо ҷавонмардо бояд ки хезед. Ягона роҳ, роҳи мо ҳамин мубориза, мубориза, мубориза. Дигар роҳ нест барои мо. Ин ҳама ҳечи аст барои ояндаи миллат, барои бачаҳотон. Илтимос, ҷавонмардо. Албатта, иншолло, апа, дуои шумо ва хостаи шумо, паёми шумо расида шид. Ташаккури зиёд, бародар. Гапи муҳим, сухан кунем. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Овозои ман рафтеста? Омадаста, бародар, овозо шунавдеси. Аввал салому алайкум ба миллати тоҷикум ва як қазия, ба қазияи Иззат Амон як чизи муҳим гуфтанем, ки ҳамин вақте ки мо ай пушти Иззат Амон гап намезанем ку ҳозир, мисол, данный время, алло. Гӯш кестем, бародар, гап за, давом те. Гап намезанем, ира бидоне, ки дар фарзу рӯзи қиёмат мо ҷавоб мегӯем дар пеши Аллоҳ ва ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистонда, ҳар як тоҷикистониёда и қарза. Мо бояд ҳатман бояд хезем, ҳамамон дифоъ аз Иззат Амон кунем. Мо бояд хезем, гап занем, барое ки и фарза, и қарза ҳар яктаи мода. Вай бародари мусалмон. Вақте ки мо ай пушти вай гап намезанем, мо ҷавоб мегӯем. Ма дар дигар области ма бояд ба қарибӣ бирам Москва, бояд бирам пеши посольство требовать кунам. Агар уҷа чӣ накунам, ман бояд маҷбурум равам Тоҷикистон, айрӯи Иззат Амон бихезем. Таваккал ба Худо. Ташаккури зиёд, бародар, паёми шумо расонда шуд. Ташаккури зиёд. Натарсен, ҳатман хезен, гап занед, ҳатман қарор. Албатта, ташаккури зиёд, бародар. Навбата ба дигарон метаҳем. Бародар Суғдиён, марҳамат, сухан кунен, ягон гап гуфтанӣ бошен. Суғдиён бародар, овозтон, камера, микрофонтон куштагия, овозтон намеяд. Бародар Суғдиён, микрофонтон куштагия. Микрофонш куштагия. Марҳамат, бародар Озодӣ ба Иззатулло, шумо сухан кунед. Ассалому алайкум ва раҳматулло, бародарои аҳли ислом. Худованд дар ҳифзи амонат нигаҳ дорад. Ман озодӣ барои бародари Иззат Амон хоҳонам. Худованди золимонро нест нобуд кунад. Калағавсӣ. Аз соли 92 то ҳозира фақат тоҷик куштагиай. Фақат тоҷик куштагиай. Бекор толибилмро мебара, мешунуна, ҷавононро мебара, мешунуна, зиндон мекунад барои як лайк, барои як чӣ. Ин хунасохтара Худованд дар дилаш як мӯҳр задагиай, ки мӯҳри куфр задагиай. Худованд дунё ва охиратша чикагиай, иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ. Худо хорш кунад. Ба дуо бошед, иншоаллоҳ. Саломат бошем, бародар. Иншоаллоҳ ки паёми шумо расид ба ҳамаи мардум. Бародар Сулаймон, метавонед шумо сухан кунед, навбати шумо расид. Сулаймон, микрофон то куштагӣ. Бародар Сулаймон, моро мешнавед? Намешнаванд, мутаассифона. Бародар Мубориз, сухан кунед. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Муҳтарам ровии барнома ва иштирокчиёни барномаи шумо, ман ва алайкум ассалом. Мехостам нуқтаи назари худро дар бораи якчанд инҷа бародаро, ман барномаи шуморо пайгирӣ дорам, якчанд бародаро дар бораи сафорату кормандони ҳамин сафоратхонаи Тоҷикистон дар Федератсияи Русия гап заданд. Ман як чиро гуфтаниям, ки он сафир, он сафире ки сафири Тоҷикистон дар Россияро низ ҳамин президенти Тоҷикистон таъин мекунад. Ҳаминро бояд фаҳмид. Ва он рӯзе ки ҳамин мардум хестанд барои чӣ кардан, барои дастгирӣ кардани Иззат Амон хестанд, назди сафоратхона рафтанд. Агар дигар сафоратхона, дигар давлат, дигар тарзи давлатдорӣ, дигар кас президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мешуд, мегуфт ки дар ҳолати худи ҳамун милисаҳо ин қадар одами бисёрро дидану худи ҳамун полисияҳо омаданд, худи ҳамун пасол мегуфт ки ту бура инода кордор нашав, ино ягон қонунвайронкунӣ намекунанд, ягон чӣ намешавад, ман худам кафолат медиҳам, ту бура, ман қатъи ино як соата, ним соата суҳбат мекунам, баъд иное ҷавоб мекунам, ино ҳамашон меран хона ба хона, ягон коре ино ба Россия надоранд, ягон қонуншикании Россия накарда истанд. Худи сафир намеброяд пеши мардум, ба саволҳои мардум ҷавоб наметаҳад, чӣ мекунад? Ҳамун сафоратхона истода занг мезанад, даъват мекунад амона, даъват мекунад полисияёя, мебиёянд, мегиранд, мебаранд муҳоҷирои тоҷика. Ин кор дар сафоратхона, назди сафоратхона рафтану чӣ кардан ягон фоида надорад. Агар бошад ки ҳо он муҳоҷироне ки ҳуҷҷатҳошон 100% ҳамаш дуруст аст, пикет кунанд, мешавад пикетҳои яккаса ки аз 5 метр аз якдигар дур бо ягон шиёру бо ягон чиҳо рафта истоданшон мумкин аст. Гирдиҳамоӣ дар Россия тем более бо қонуни вайкати, қонуни Россиякти мо наметавонем ки гирдиҳамоӣ кунем. Барои гирдиҳамоӣ кардан худи шаҳрвандои Россия бояд иҷозат гиранд. Ранги Тоҷикистон инҷа ҳам ҳамун системаи Тоҷикистон аст, системаи давлатдории Тоҷикистон. Бале бародар, дар ҳолати дастаҷамъона ҳаракат кардан мо ҳатман бояд аз ҳизбҳову гурӯҳҳои сиёсӣ маслиҳат бигирем, бо маслиҳати ҳамо бояд шава, барое ки мо дониши ҳуқуқӣ надорем. Бахусус аз роҳбари ҳозираи Маркази тоҷикон акай Шӯҳрат Қудратов, то ҷое ман медонам, дина баромад карда будам, аз он маслиҳат бигирем. Бе маслиҳат ягон бояд мо ягон кори ғайриқонунӣ ё ки ба ягон кор даст назанем, хусусан дар Русия ки ватани мо неста. Хуб бародар Мубориз, агар боз ман чӣ гуфтанӣ будам бародар? Бале. Боз ман чӣ гуфтанӣ будам, ҳамин агар номери телефони ҳозир дар чӣ будагӣ WhatsApp дорад, Viber дорад, ман номерҳои худамро менависам. Ман ҳам Ҳуқуқшинос ҳастам, ақаллан дар ягон ҷо кор накунаму дар ягон ҷо фаъолият накунам ҳам ҳуқуқшиноси маълумоти олӣ дорам ва метавонам аз дастам омодагӣ он чизе ки ба шумо мабодо лозим бошаду пурседу пурсон бошед, ман метавонам ба шумо ҳамаи ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. Бародар, метавонед шумо номротона ба ҳами канали Уфуқ ТВ равон кунен ва оно эълон мекунанд, ки агар касе ки ба адвокат ё ки ба ҳуқуқшинос эҳтиёҷ дошта боша ё ки касе ки умуман ки дар ҳамин қазиё ягон проблема дошта бошанд, метавонанд ба шумо муроҷиат кунанд. Ташаккури зиёд, паёми шумо расид. Нағз монед, дар паноҳи Худо, саломат бошем, бародар. Бародар Мусофир, навбати шумо расид, метавонед суҳбат кунед. Бародар Мусофир, микрофонтон киштаге. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Бародаро, ман ҳарчанд соли ман дар 53, 54 қарор дорад, мехоҳам каме маслиҳат ба ҷавонон бидиҳам. Ҳар як мушкиле бошад, ҳар як проблемае бошад, вай диагностикаро талаб мекунад. Ҳамихе аст? Вақте инсон касал шавад, пеши духтур равад, ҳатмӣ диагностика мекунад, ки аз куҷо сар шудагиам касал. Ҳамки талаб талабот ва хоҳиши ман ҳамин аст, ки агар дар ҳамон офисе ки, мисол гирем, Иззат Амон шиштагӣ буд, ҳамон ҷо ягон ҳамон инами хеле ҳуқуқшинос, ҳозир бародар гап зада буд, ҳамонро шинонда, ҳамин хел прямой эфир қати гап задан қати ҳамон беҳтар мешавад, совет бисёртар хуб мешавад, ки советҳои нағз нағз инсонҳо битиҳанд ва бародаро гӯш кунанд ҳамон советҳоро. Як. Баъд дуюмуш ки, мисол гирем, ҳар як ҳами блогерое биромада буданд, мегӯянд, меомаданд пеши як одам, мегӯянд: «Ҳамин ту ҳазрати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро бинӣ, чӣ кор мекунӣ?» Вай одам тез гирён мешава, ӯ гӯё ки бисёр сахт вай дорад. Неким ҳамин савол бите, ки ҳамун Иззат Амона бибине, чӣ хел мешавад? Ҳамин шумое ки аз пушти ҳава ягон сухан нагуфте ё ки намеге, ҳамин шумо рӯбарӯи ҳамун Иззат Амон омаде, чӣ гуфта метавониста бошанд ҳамин инсоное ки як даҳан гап заданӣ ҳам нестанд ё ки як тарсе дар дил доранд, ки бароям як даҳан гапи ҳақиқата задан камтар тарсо мешаванд? Бародар, воқеан ҳам дуруст мегӯен. Хомӯш будан дар баъзе ҳолатҳо амал ва ҳаракат кардан ҳам ҷиноят аст ва дар баъзе ҳолатҳо ҳатто хомӯш будан ҳам ҷиноят аст. Имрӯз мо агар дар қазияи Иззат Амон хомӯш бошем, бахусус одамое ки дар вақти Иззат Амон ба оно ёрӣ расон, мисол дастгирӣ кард дар вақти пандемия дар Москва, и аллакай хиёнат ҳисобида мешавад, ки дар як замон як бародари ту, як ҳамватани ту ба ту дасти кӯмак расон дароз кард ва имрӯз ту хомӯшӣ, дар қазияи ӯ ягон овозе баланд намекунӣ, ягон умуман ки ӯро дастгир намекунӣ, ин хиёнат аст, ин ҷиноят аст. Барои ҳам қадр даъват мекунем аз гап занӣ, вообще эфира ҷазиб кардем. Бале, бародар, бародар Мусофир, агар ягон паёми дига надошта бошен. Не, паёми ман ҳамин аст, ки ҳар як бародар бояд ки барои Иззат Амон дар бигира, бисӯза, бояд ки ғаму доғша бига, ки пага пурсида метавонед. Ташаккури зиёд, паёми шумо расонда шид. Худоҳофиз, бародар, дар паноҳи Худо бошед. Бародар Ислам, камтар пеш мо шуморо файрод кардем, микрофони шумо киштагӣ буд, мо да садо надодем, ба ҳамин хотир мо навбата ба дигарро додем. Эфир ба навбат рафта истодааст, бародаро. Бародар Аббос, марҳамат, шумо сухан кунед. Бародарҷон, ман нав гап задам қатъи шумо ҳамҷа. Барои сабабаш чия, ки вақте ман гап задам, дар нисфи гап мара мепартоя? Намедонам, бародар, мо шояд ки хато карда бошем, барои суҳбати шуморо мисол тамом шиданша фикр карда, шуморо аз эфир хориҷ карда бошам. Марҳамат, бародар, суҳбат кунед, давом кунед, давоми суҳбатона бикунед. Баъд, акаҷон, ман чӣ гуфтем? Ака, мо хат дар тарафҳои Россия ҷода нестем, мо дар тарафҳои Европаем. Ай мо фақат ёрдами мо молпулӣ, ҳамин ягон карта парда сум барои чӣ дар кор бошад, иншоаллоҳ мо тайёрем, ки ёрдам кунем ба ин бародарон. Бародарон, бародар, метавонед кори мо соза. Тамом, албатта метавонед ба канали Иззат Амон, ки дина бародари мо, адвокати машҳур акай Шӯҳрат Қудратов баромад карда буданд, ӯ ба ёрӣ эҳтиёҷ доранд барои қазияи Иззат Амон, метавонед ба онҷа ёрӣ расонед. Ахирон видеое ки чиз кардан, баромад карда буданд, ҳамонҷаро бинед, карта мондагӣ аст. Умуман ки метавонед ёрдам кунед, агар ягон сухан дига надошта бошед. Як сухан дига дорам, акаҷон. Ҳамун ака Иззата, ҳамун филмое ки гузаронда баъд муҳоҷиро ёрдам мекард, ҳамонро коротко кунем дар Фейсбук, Инстаграм, Одноклассники, дар ҳамин ҷода партием, ки одамое ки дидагӣ неста, намедонанд, бидонанд, ки ака Иззат ҳамон кӣ буд ва чӣ ки моро ёрдам мекард. Воқеан. Беҳтарин вақте ки инсон вақте тамошо мекунад, инсон вақте ҳамина мебинад, хеле бо дилаш чӣ мешавад, ҷасур мешавад. Ма ҳамин хел. Бале, бародар, бале, бародар, ташаккури зиёд, пешниҳоди беҳтарин. Худоҳофиз мекунем, навбата ба дигарон мешавем. Ташаккури зиёд. Майли, бародар Озодӣ ба Иззат Амон, марҳамат. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҳама мешнавам? Мешнавем, бародар, марҳамат. Навбат бисёр, хоҳиш мекунам, тезтару кӯтоҳтар. Дорам, бародар, барои ҳамин блогерҳои тоҷике, ки ҳамаш барои сум шида, барои просмотр шида, ин спортсмена, ӯ спортсмена, ҳамаи ҳаминро реклама мекунанд барои пул гирифтану барои ҳамиҳо. Ҳамон қадр беномусанд, ҳамон қадар бевиҷдонанд, ки як спортсмена ки просмотрро, дигару дигар чиз гиранд, барои сум реклама мекунанд. А шахс як марди бузург. Бародар, навбат дабестем. Бародар Муҳоҷир, як дақиқа давом тен. Бародар Озодӣ ба Иззат Амон, давом тен. Як обрӯи тоҷико, як номуси тоҷико. Барои ин ягон сухан намекунанд, ҳамаш хапанд. Воли бо реклама кестанд, бо кадом баҳиста ки даҳамда ё 12-ҳамда чӣ дора, бой дора. Бародаро, бием, билет бихаред, номустон дар хоб. Шумо вори ҷавонмардое ки бародаре ки барои мардуми тоҷик ҷон медод, ирӯз дар пушти номуси тоҷик, ирӯз дар пушти нангу номуси миллати тоҷик дар азоба, дар шиканҷа. Бадбахто чикор кестанд? Спортсменоро реклама кестанд. Агар ягон сухани инам зада бошам, бародаро, бахшише. Охир хеле беномусиро мебинӣ, бовар ки дигар виҷдон ором намегузорад, ки хашм. Бародар, 100% дуруст мегӯен, ягон гапи нодуруст назаден. Воқеан ҳам имрӯз бисёри блогерҳои мо чоплус шидагиянд ва мо аз ҳамаи халқи тоҷик даъват мекунем, ки отписаться кунед ҳам блогерҳое ки чоплусӣ мекунанд, чиз мекунанд, аз каналашон отписаться кунед ва наворошон ҳам умуман тамошо ҳам накунед, ки ин манфиат ба Раҳмоновай, манфиат ба он блогерҳои чоплусай. Баре, бародар, паёми шумо расид, ташаккури зиёд. Дар навбата ба дигарон метиҳем. Бародар Муҳоҷир, суҳбат кунем. Бале, бародар Муҳоҷир, бародар Муҳоҷир. Ва алайкум ассалом. Овози ман рафтеса? Овозтон мо мешнавем. Мо аз кадомаш суҳбат кунем? Инҷа проблема якта дута нест. Аз гап дар бораи чӣ? Хуб, сухани мо дар асл дар бораи Иззат Амон меравад ва Ҳувайдои 5-сола. Ин ду қазияе ҳасте, ки мо имрӯз пайгириш мо мекунем. Ҳаме Ҳувайдо, Ҳувайдо. Мо ирӯз як давлате дорем, ягон маъне надорад, ягон маъне. Бале, бародар, чӣ пешниҳодот дорен, чӣ паём дорен, бародар Муҳоҷир? Ягон маънеи будани ҳамун давлат дар ҳамин дунё, ягон чизеш маъне надорад вообще. Барои он ки нигоҳ куда, ҳамин президент дорем ба хумон, ҳарчи вазир дорем, любой чи дорем. Дар Тоҷикистон 9 миллион аҳолӣ дорем. 9 миллион аҳолӣ дорем. Як гӯдаки 6-соларо дар ози дар Москва як 20-соларо ҳами изнасиловать кардан мегиранд, одама любой кор мекунанд. Як гӯдаки 6-соларо изнасиловать карда як чанд сол шид, дар любой ҷо показать кардан, дар любой ҷо як органи мо, як органи Тоҷикистон ҳазор намуд қонун дора, любой чӣ дора. Барои чӣ ҳама хапад? Иззат Амоно хиронд, камбағалоро даст гирифт, ёрдам кард, бечора худо аку ӯра ҳами мо ҳамаша медонем. Охи мо чизеро медонем, давлат моро як афандӣ нақл мекунад, афандӣ. Афандӣ авсони афандӣ мега, тамом. Дуруст мегӯен, мо имрӯз бояд якдигарро мо тамом гӯш мекунем, гав мезанем, тамом. Моро чӣ бикшан, партоянд, бигӯянд ки бихе ҳамаха. Не бародар, мо имрӯз як баъзе як дастовардҳои зиёдтар дорем. Бинен, чанд сол пеш мардум чӣ хел буд, ҳатто занг намезаданд, ҳатто гап намезаданд. Имрӯз мо ҳаматон манзарат просто нигоҳ кунед да бародаро, ҳамат фарзанд дорен, зан дорен, давлат дорен, як давлате ба ном да, як чизе ки ба ном ҳаст, як давлати бесоҳиб ҳичи. Бале бародар, вақти мо бениҳоят кӯтоҳ аст. Агар ягон пешниҳоди дигар надошта бошен, хуб бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Умедворам паёми шумо расид. Бахшиш да бародаро, просто мо шуморо нағз дарк мекунем бародар. Сабур будан дар корай. Ман озодӣ барои ҳам бародаре ки аз тарафи худо офаридаша дастгирӣ карда тамоми мардуми музлимда, мардуме ки нони хӯрдан надошт, ҷон надошт, мурдаш дар рӯи замин буд. Дигар чӣ кор кунам одам? Дигар чӣ кор кунам? Бале бародар, дуруст мегӯен. Ташаккури зиёд барои паёмтон, барои пешниҳодотон. Бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Хуб, ва навбата ба дигарон метаҳем. Бародар Таҷик, марҳамат. Бародар Таҷик, марҳамат, сухан кунед. Мо шуморо намешнавем бародар, овозтон намеяд. Бародар Сулаймон, марҳамат, муҳоҷир ҷабрдида, марҳамат шумо. Ва алайкум ассалом. Салому алайкум. Як дақиқа бародар, ма камтар чӣ шид бародар. Бале бародар Сулаймон, сухан кунед. Озодӣ ба Иззат Амон. Бале. Ҳам бародароро ҳамаша хабар ки ман як мардаки мисол 60 қадам мондагиам. Иҷа ҳамаи ҳамун хоҷагиҳошона занг зада гуфтан дар кор ҳам Тоҷикистон хезанд. Падару модар, акаву додаш. Бале. Мақсад хезан як ҳари мақсад як Кулоб хеза, Қабодиён хеза, Шарту хеза, ҳама ҷо хеза, ягон кор карда намешавад. Ба ҳамин гапи хуб, ба гапи нағз, ба инаи ташид ба ин коро ҳеҷ намешавад. Ба инаи гулаки мақсад судаш буд дирӯз, ва Тоҷикистон ҳамаш як барбараш ҳамаш даюс шудагиянд. Одамо ҳамта вай караган мераванд зии начальник министр, мегӯянд ки духтара ҳамта кара, мега хай чӣ залал дора, ягон залал надора, хай вая форид ина форид. Айрӯз даюсия чӣ хел гапо мезананд. Бародар, ҳозир шумо даги ҷоен шумо? Ҳозир шумо дар Тоҷикистон ё дар Москва? Ман дар Свердловске. Ман онҷа хештаворо ҳама ҳаста, ман хабар кардам. Ҳамаш ҳамин зиндагии бачаҳо ҳамаш наида судиян чанд қая. Занг зананд, хабар кунанд, бигӯянд ин марда дар суди Ҳувайдои он кас иштирок кард, ай наздикои шумо, аз шиносои шумо он хабар дорен он маънаи суди? Ҷанам ҳамун ҷай, вале баъдтар ки хабар чӣ кунад, телефонтон мекунам. Дар суди Ҳувайдо ай ҷиянтон? Да, ҷиянам дар Москвай, Пугои занг зад ки онҷа мерам. Агар ягон чиз шавад съёмка мепартон. Хеле хуб. Бародар, он пешниҳод дига надошта бошен, мо бо шумо худоҳофиз. Пешниҳод ҳамин ҳамин хабар кунан хоҷагиёшона, падару модаршона, мусафедо хезан ҳамаш. Беҳтарин бародар, ташаккури зиёд. Худо нигаҳбон бошед. Ташаккур, дар паноҳи Худо бошен. Сухана ба муҳоҷир ҷабрдида бародар, марҳамат. Муҳоҷир ҷабрдида. Салом алейкум. Салом алейкум бародаро. Ва алейкум ассалом. Ман як предложение ҳаму маркази тоҷикон да дорам. Бале бародар. Ҳами предложение ҳами ки? Ҳами ягон мурдаи ҳами мурдаи ҳами тоҷико агар ягон мурда омад ҳамун пеши бурдан маркази тоҷико ки моро ёрдам кунем, мурдара Тоҷикистон равон кунем, ҳамун мурдара сафоратхонаи Тоҷикистон равон кардан дар кор. Инам як пешниҳоди ҷолибай бародар. Сафоратхонаи Тоҷикистон пеши ҳамун бизнесмено, пеши бизнесменои дипломато. Бале бародар. Баъдан ҳамин паспорта нишон додан дар кор. Ҳамин қафои паспорти тоҷико да чӣ нависондагиай? Ҳамин паспорта хондагиен чӣ нависондагиай? Хуб бародар. Ин ҳамин паспорт ҳамин қафош чӣ нависондагиай? Нишон додан дар кор ки ина мурдара гирифта равон кунен. Бале бародар. Чӣ ба ҳамин корро намекунанд? Хуб, имрӯз кӯмаки мо як ва ё аз ҳукумат пул мегиранд, барои ҳамин кор пул мегиранд, пул кор мекунанд даже. Бале бародар, имрӯз ҳукумати Тоҷикистон ғасб карда шудагиай ай тарафи чорта бандит, чорта роҳзан ва оно намедонам барои чӣ дарк намекунанд, онҳоро ғасб мекунанд, нақш мекунанд. Коркунои сафорат, коркунои сафорат ку, коркунои сафорат пул кор мекунанд бо аз ҳукумат. Дурӯғ роз отчёт мекунанд, мурда равон кардем, пул ай ҳукумат мегиранд дар кисаи худшон. Ин бизнес ай ваюда. Бале бародар, ташаккури зиёд. Коркунои ҳам маркази тоҷикон агар ҳамин шунавидаиста бошанд, ҳамин касе омад ёрдам талаб кардан, сафорати Тоҷикистон равон кардан дар корай. Ҳамун илоҷ бошанд, мурдара бурда дар ҳам пеш сафорат мондан дар кор, ина бигирем мурдаи моро равон кунед, тамом. Бале бародар. Раст Иззат Амонай хеле карде. Ина бигирен ҳамин корҳои моро ҳал кунед, тамом. Бале, ташаккури зиёд бародар. И даъвати шумо ва и пешниҳоди шумо шояд боиси бедории якчанд ҳамватани мо шавад. Ташаккур. Сухана ба дигарон метаҳем, дар паноҳи Худо бошем. Ислам ТВ бародар. Бародар Ислам ТВ, мо шуморо намешнавем. Микрофон куштагие. Сухана ба дигарон метаҳем. Озодӣ ба Иззат Амон. Марҳамат. Бародар Ислам ТВ. Ислам ТВ. Марҳамат бародар. Ана гирон ана шид нав гап. Ассалому алайкум. Ва алайкум Ассалому алайкум. Ва алайкум. Гӯш дорум бародар, сухан кун. Ютуб хомӯш кунем бародар. Бародар Ютуб-тона хомӯш кунен, баъд сухан кунем. Ютуб-тона хомӯш кунем, хоҳиш. Хомӯш кардем. Марҳамат. Созен акаҷон, хубен? Вай, биё гапа бисёр накунем бародаро. Мавзӯъ дар бораи ака Иззат, дар бораи Убайдулло Раҳматӣ. Бале. Ина дар бораи аввал ака Иззат сар мекунем ки нами дани мамин нами ҳои мешав дар Москва, дар территорияи Москва област аввалеш ду бачаи тоҷик. Якташ дар задагӣ насмер пацана бачаи ёш. Мурдагия. Амакиш мешавад пацана дар Баленсад ёша то 92 ай. Ва дар таи кабела бигем, дар вообще дар дами марг ай. Ина шумо ҳукуматдор, шумо ҳукуматдор гӯш кун, ман то ҳамин вақта қатъи любой шахс дар ҳаминҷа спор мекардам дар Москва, ки тарафи кира мегирифтам, тарафи ҳамонира мегирифтам, тарафи мегирифтам. Мегуфтам, ки ӯ худаш як одама чӣ хел мақсад таваҷҷӯҳ мекунад. Не ки айнами рӯзи айнами карантин сар шид, ами вақти помощи чӣ хел мақсад тақсим кардан, айнаму чен дига оҷа якбора. Хуб, агар рози ҳамо акай Иззат тамом мебуд, мақсад занг мезадам, кор ҳал мекунад. Хуб, бародар, паёми шумо расид. Хуб, барои Ҳувайдо ягон гуфтанӣ дорем? Агар ба чӣ гирем, агар ҳамун шахсе ки ҳамро ҳамхе мақсад дақш кард, ҳаму буроя, агар ай наздик, агар папар мақсад бинем, ранг ҳамори кардан дар корро. Бародар, шумо дар куҷо қарор дорем? Шумо дар куҷо қарор? Петербург, ҳамин аз Россия. Ай шиносотон, ай наздикотон ягон кас ҳаста, ки дар қазияи Ҳувайдо иштирок дошта бошад? Ҳозир дар суди Ҳувайдо, масалан, ҳозир суди Ҳувайдо рафта истодааст дар вилояти Москва, дар суди Москва ҳастанд бародаро? Не, рости гап, не, мо на омадем. Хуб, бародар, паёми шумо расонд. Рости гап, ай намози ҷумъа биромадем. Леки бояд паёми дигар дорам ба ҳамин ҳукуматдоро. Марҳамат, бародар, тезтар ба худо, ганда кори хатои вазнин кардагием. Бале, бародар. Ман майли ҳам коротко мегӯям, ҳукумат им ино Ятимов, дигар дигараш, то ҳамин ҷанобот бигем, аки ганда кори хато кардӣ, ки наоборот халқа бар зидди худ хезондӣ. Кори хатои ту ҳаминра кардӣ, не ки ба зарари худ кардӣ. Хона дар гирифтагия. Чӣ кор мекунед? Мо ҳам ба чӣ тарафдори ҳамин мегем мухолифону мақсад ҳамин чизоем. Ташаккури зиёд, бародар, аз тарафдоритон, аз паёмтон. Хуб, рештаи сухана ба дигарон метиҳем. Ташаккури зиёд. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб, бародар Иззат Амон, марҳамат. Ва алайкум ассалом. Бародар, ин ҳами 1 соату 57 минут шуд шумо дар ҳамин эфирен. Ман як 30 минут пеш як видео ман Инстаграм дар ҳамин саҳифаҳо дорам. Мақсад видеои ҳамро мепартонда барои озодишу барои чиш. Ҳамин ҳозир як соат пеш аллакай бемор шудай, фаҳмиден бародаро? Дар радиои Озодӣ гуфтанд, ки бемор коронавирус шудай, чӣ шудай. Ҳар як одаме ки меғалта дар фирмаи Тоҷикистон меғалта, ё коронавирус мешавад, одами ҳақ бошад, ё ки касали дил мешавад, амхеле қати мекишанаш, убратш мекунанд, мерава. Фаҳмиди, ака? Бале, бале, бародар. И ба худо қасам, я нанг номусай. Ҳами ман ҳамақа хоҳиш дорам, ман мақсад дар ҳаққи ҳамин бародар хай дуогӯ бошен. Касе ки мақсад метавона, ӯ айни ҳол бемора, ӯ ниёз дорад ба ҳамин дуо дар ҳаққи мо. Ҳамин гуфти гапҳо, ҳамин соати сеяки охири шаб да таҳорат кунен, дар ҳаққш дуо кунен, дуои хайр кунен, то ки Аллоҳ субҳана ва таоло шифош бида ва ба сӯи мо боз бигардонаш, ба ҳамин мулки ғарибо. Ба худо қасам, ман чандин боро рафтагим пешаш, 40-50 одам дар ҳамон пушти дар доим ждатш мекард, мақсад корошо набуд мекард. Ӯ ҳамаш дурӯғ ай, сум пум ягон сум ягон каса гирифтагӣ нест. Лишна гап, чандин боро суми ҳамин мора гирифтагӣ ай бародар ку овагӣ гуфтагие, ки бародар, сумтона гирифтагием, бием бигирен, мақсад сумтона, ака, фаҳмидӣ? Сумое ки мора фреб кардагиай урусо калазарду, ҳамихе дар дасташ овагӣ додагӣ монайн, ҳамихе ба дастои худаш бием бигирен. Мақсад ё ҳамаш дурӯғ ай, ӯ як даюс биромай мега сумои мара гирифта, ё ҳамаш дурӯғам, ба худо қасам. Бале, бародар, воқеанам имрӯз бисёри ҳамватанҳои мо ин чизоро тасдиқ мекунанд, ки воқеаи овозаҳо ба дурӯғанд. Ташаккури зиёд, бародар. Агар ягон паёми дигар надошта бошен, мо сухана ба дигарон метем. Бисёр навбат истодагиам, бачаҳо. Бале, ҳами як хоҳиш дорам, дар ҳами ду ракат намозӣ бихонем, дар ҳаққш дуо кунем, ку иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад, иншоаллоҳ. Ҳами аз Иншоаллоҳ, сидқи дил бародар, дуо иззат кунем, амони мо озод Аллоҳ мешавад. қабул мекунад, Ташаккури зиёд. иншоаллоҳ. Саломат бошем, бародар. Бародар Ислом, Ислам. О, салому алейкум як бори дига. Мақсади интернети мо камтар чӣ буд? Хуб. Қачидему гав зада будем, ина бо дуромадем, гуфтанӣ будем, ки ҳами ҳастай ку ҳами чопрусое ки иними мекунанд. Овозои мо омадестай? Омадестай, бародар, мо шуморо шунавидесем. Ҳамин худозадое ҳастанд, ки мақсад ин чуна блогер чим чӣ метрошанд. Илтимос, ҳамин бачаҳоро стараться кунем, бифаҳмонем. Ҳамин видеоро дар ютуб монед, дар дигар ҷо монед, ки даъваё подписаться накунанд, хали худозадоро даже тамошо накунанд, ягон гапи ваёро даже гӯшам накунанд. Барои чӣ ки вая худозадаанд? Дар ин вақти пастии миллат, мақсад, мо ҳамдигаримонро нафаҳмем, ҳамдигаримонро ёрдам накунем, ин чӣ хел мешавад? Хуб, бародар, дуруст мегӯен. Ташаккури зиёд барои паёмтон, барои пешниҳодтон. Хуб, саломат бошем, бародар, дар паноҳи Худо. Хуб, сухана ба бародар Ғариб медиҳем. Бародар Ғариб, марҳамат, бифармоед. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бародар, ака, ман ҳам як 2 моҳ, 3 моҳ, 4 моҳ, 5 моҳ, гурӯҳи 24, 15 сол, 20 сол шуд, мисол, ай ҳамун пайдо шудагиш, мисол, гӯш мекунем. Ана, бародар, баъд ҳамин ҳодисаҳое ки ина ҳозир шидест, мисол, Иззатамон пешаи ин хай бисёр бародароро бурдану хай чӣ коро нашуд дар байн. Мақсад, ай ҳамун вақтора, мисол, таклиф кун, таклиф кун, ҳамин 24, мисол, бисёр барнома мекард. Дар он вақто ҳамин чор одам гӯш мекард, ба сабабе ки мегуфтанд, ино хучон як чоплусан, мақсад, ино хучон нотинҷира мехоҳанд. Мардуми сода ки ҳастем, бародар, бовар мекарданд ҳамин халқи мо. Ина оста оста, оста оста, дар ҳақиқат ина омада, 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 бародар, ҳар тамошо мекунанд, мешинанд соатҳо, кору боршона партофта тамошо мекунанд ҳамин чизоро, эфироя. Ана як моҳ шуд, 2 моҳ шуд, ҳама медонад, ҳама медонад, ҳама мега, э хезин, э бихезин, э токая, э дар намозотон дуо кунед. Э бародаро, дар кадом намоз дуо мекунӣ, ки мо ай ӯ касрати ау палид то ҳамчунон халқи тоҷик метарса, ки ай Худо тарс надорем, бародар, ай Худо мо наметарсем, кадом дуои моро Худо қабул кунад? Хуб, бале, бародар. Фикр намекунем, ки 2 миллион, 25, 2 миллион аҳолӣ намоз ки мехонем, намоз мехонем, дар 25 сол як дуоро Худо қабул накард. Дар 25 сол омада, 25 сол шуд, ҷамъ кардесем, э сабр кунем, Тоҷикистон ободай, сабр кунем, тоҷик ҷанг накунем. Дар 25 сол ҳисоб кун, ободӣ, ина ободӣ, ҳар рӯз, ҳар рӯзи Худо ина як тамирда шава, як тамирда. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Чанд мурда як мешава? Дақиқа, бародар Ғарибӣ, як дақиқа. Бародаро, микрофон, бародаро ки сухан накестен, микрофонотонро хомӯш кунед. Кай ки навбат дода мешавад, баъд метавонед микрофонтонро гирён кунед. Марҳамат, бародар, давом те, Ғариб. Ина нигоҳ кунед, дар як сол чанд мурда мешавад, ана ҳисоб кунед, ҳар рӯзаша. Ин овози занг задиса, ин фалона мошин зад, фалон ис шид, ва якта мошин зад, а и қадаре ки маҳкам кардаги, и қадаре ки дар адело мезананд, ҷигараш мекафад, мебаранд, пушти деволда гурш мекунанд, вообще и ҳисобуш гум, ака, ҳисоби и гум. Дар ҷанги 92, 95 100 000 мурда боша, 100 000 нафар мурда боша дар ҳамин Тоҷикистон, халқи Тоҷикистон дар ҳамин 5 сол. О дар ин 25 сол 1 миллион мурд. Ин намефаҳма халқ. 1 миллион мурд ба ҳамин ободие ки ҳаррас мекунанд, обода, ихила, ухил. 2 моҳ пеш ман танқид мекардам, ки э ҳамин халқи мо, мардако, мо рихе мо. Э 2 моҳ пеш қатим шап, э бародар, ҳамин комментариё пур мешид: ту тоҷик нестӣ, ту танқид мекунӣ, тоҷики тоҷдорем, фалонем, шерем, нарем. О на куҷодай нари? Кани нар? Бале. О нар. Бародар. Мо байни якдигарда нарем, якдигардам қазурем, ки ай даҳан мо фақат ҳақоратай мешунавӣ, фақат байни якдигарда ку, байни Кӯлобию Ғармӣ, байни Помирию Душанбегӣ зурем мо. О дар дигар ҳамин ҳам кур нестем, ҳамин 2 миллион аҳолие ки инҷа гашта, кур нестем. Ҳамин тоҷик ягон ҷода қадр надорем, ягон ҷода. Эмо як худозадара. 30 сол шид, 30 сол шид, ба умеди ҳаваем ки обод меш. 30 сол шид, э касратиё, о то чанда хаб мекунем? О ин як соати муайян кунем. Э нигоҳ кунем, 200 нафар, 200 нафара маҳкам кардан, талхакаф шидан 200 нафар. Э бародар, ай 2 миллион муҳоҷире ки дар ҳамин ҷаем, э ду ҳамаш не, ҳамин 2%-ш, ака, 2%. Бале, бале. Ҳар рӯз бира, ҳар рӯз бира сафоратхона, ҳар рӯз бира, инам 2%. Ин рӯз 200 каса маҳкам мекунанд, пага 200 каса, э як ҳафта мекунанд. Охи ё чун дар куни ҳамин Россия, дар куни ҳамин Тоҷикистон худаш чӯ мезана, дина даф шав мега, худ қати ҳам шаҳрвандо вай ку мақсад, ну разбираться ку. Пешниҳоди шумо хеле пешниҳоди ҷолиб аст. Хуб, агар ягон поёни дига надошта. Охи мақсад биё эфир ягон, ака, э занакура нигоҳ кунен, чӣ меган, э беномусо меган, э шарм нест ба мардакоӣ? Бале бародар, шумо дуруст мегӯед. Бале бародар, ҳаққен. Охи як соати муайян кунен конкретно, э ҳама, э биём бихезем, э то кай? Не, нигоҳ кунед, э шумо давлатдорон, хай мо ба шумо ина, шумо кори бад кардем, шумо кори хуб, ои э и гапҳои шуморо Раҳмонов задагиай, задагиай, мефаҳмем, бихезем. Бале бародар, агар зиёдтар пешниҳод дошта бошен, зиёдтар сухан дошта бошен, шумо метавонед дар шакли видеоӣ ё ки сабти овоз карда ба Уфуқ ТВ равон кунем. Мо баромади шуморо дар видеои алоҳида дар ҳамон канал пахш мекунем ва одамои зиёдтаре шуморо мебинанду мешунаванд. Бародар, ташаккури зиёд. Иҷа мардум зиёдтар дар навбатанд. Бале бародар, метавонед назари дигаронро бо ин бародар бишнавен, бо ино суҳбат кунанд, баҳс кунанд. Дар байни якдигар бояд суҳбат кунанд, на ҳамихел? Меша суҳбат кунанд, бале. Бале бародаро, марҳамат, ду нафар, ду нафар мо метавонем нуқтаи назари якдигармонро бишнавем ё чиз кунем, бигем. Хуб бародар таҷик, марҳамат, фикротонро метавонем бигем ё ки умуман навбат қатъи фикрҳои якдигармона дар байни якдигармон гуфтушунид кунем. Марҳамат, бародар таҷик. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Мешнавед маро нас? Бале. Мо ҳамин рӯз дур омадем. Ман хеле хурсандам, ки халқи тоҷик, мисол, як кас, ду кас не, ҳамаи мо, мисол, дарду ғами худа биромада, озида ҳамин сабтҳои видеоӣ гап зада истем, рӯи рост гуфта истем. И азоб, и камбудӣ, и норасӣ дар сари ҳар як халқи моай. Ман якум сухани хидмат дар бораи ҳамин духтарчаи 8-солае, ки ҳамин кор шида буд Москвада, Москвада шидагӣ буд, шидагӣ буд, дар бораи ҳамин мегӯм, ки мисол ҳозир як давлати дига боша, мисол Россия хеле нағз нест, не ки ҳамин давлат барои хотири шаҳрвандии худаш дар любой точкаи дигар давлати дигар кори худша мекунад, адвокат, прокурор роӣ мекунад, адвокат роӣ мекунад, юрист роӣ мекунад, ки ҳамин корро пеш баре, халқ да нишон тиҳем, ки мо чӣ кор карда истем. Давлати мо ягон ҷунбиш накард барои ҳамин, ки и як шаҳрванд, як кӯдаки давлатай, и кӯдаки ватанай. Ҳамин корра накард, ки ҳамин байни халқ да биромада, мисол резонанс кунад, дар ҷаҳон бирора ҳамира, ки мо карда издем ҳамия. Чӣ да ҳамин кор шид, чӣ хел позволять шид, ки ҳамин кор шава, гунаҳгор кӣ буд, чӣ да кардан, ҳамира накард. Мисол, сухани дуюм дар бораи ин ки дар бораи Иззат ҳамон, мисол, мо озодии Иззат ҳамона талаб дорем, ҳамаи халқ. Мисол, чӣ хеле мо адвокати ҳавая гӯш кардам, як бор ман ҳайронам, ки мисол адвокати ҳавай гуфт, ки ҳами Тверской суд оли ягон делаи ҷиноятӣ ҳуи шидагӣ нест барои аннулировать кардани гражданствои ҳавай. Ҳами адвокат рӯи рост биромад гуфт, значит, то дами ҳозир вай шаҳрванди Русияай. Ман ҳамин хел мефаҳмам, ё ки ҳамин хел буд, биромад дакад, ҳама дид, гуфт, ки ҳамун шаҳрвандии ҳавай аннулировать кардагӣ нест, вай дигар кас будай. То ҳозир вай ягон суд шидагӣ нест, ягон делаи судӣ кушодагӣ нестанд, вай то ҳозир, значит, шаҳрванди Русия аст. Хуб, дуруст мегӯем, бародар. Ма ҳам аи воқеа, аи хабарро хабардор шудам. Раз шаҳрванди Русия бошад, чида мисол мегирем, ягон мо адвокат буд, ягон адвокати нағз, ҳамин мо худмон мисол юристои нағз доранд дар Москва, дар дигар ҷо бачаҳо ҳастанд, требовать кунанд ки хай ай тарафи Россия мисол ҳавая гардонда шава, барое ки вай шаҳрванди Русия, чӣ хел дигар давлат да чӣ хел бурдан, вай шаҳрванди Русия аннулировать кардагӣ набоша, чӣ хел бурдан ҳавай як мисол байни халқ да намоён кунанд ки авай чӣ хел бурдан шаҳрванд дигар давлата бе ягон аннулировать кардан, бе ягон кори ҷиноятӣ, бе ягон делаи ҷиноятӣ, ягон суди Россияда кардагӣ нест, авай чӣ хел рафтагия. Якум. Дуюм ки мисол мегирем, ҳамон хели кадро мода дар коран, ҳавая ҳами давлати Тоҷикистон ҳар кас мисол ҳамаи мо требовать кардаистем ки ҳавая бигардонанд, биёранд. Мисол ба тарс, ба фишору тарс хай забони халқ забона маҳкам карда мешава, ақл рафтор, мисол ақл қалби одама маҳкам карда чӣ хел метавонед шумо ки вай дар фикри вай чи аст, дар дили вай чи аст, шумо чӣ хел ба ягон тарсира маҳкам карда намешава, и дурӯғай. Бале бародар, як дақиқа пешниҳод дорум, фармоед. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ман як пешниҳод дорум. Вақте ки марам омадагиам, хума нишон додагиам дар чанд барнома, вақте ки Тоҷикистон мерем, гу чанд касе ҳастем, намеша ки бародар ҳама мисол ҳамае ки раҳкия билета мегирему ай падару модармонро занг бизанем, қати хеш таборумон ҳама аэропорт биёяд пеши мо, аймуҷа мо ай самолёт мефуроем, аймуҷа оғоз кунем. Хуб, ин пешниҳоди ҷолиб ай бародар. Яъне масалан чанд қадар одамои ҳамиҷа согласиса мешем, ҳама каса дар як прямой эфири калон мероем, чанд одаме мерава, як мисол самолётода падару модаромона, хонагиёмона, рафиқомона занг мезанем, меоянд ҳама аэропорт Душанбе, ҳама ки как будто мора пешвозгирӣ омадааста, аймуҷа оғозш мекунем. Бале бародар, пешниҳоди ҷолиба, ира хубтар мешавад ба сардорҳои гурӯҳҳои мухолифин ё ҳизбҳои мухолиф бирасонен, ӯ чӣ мегӯянд дар ин бора. Хуб, мо ки як нафари танҳо барои дастгирӣ ҳастем, тарафдор ҳастем танҳо. Ами хел фикр мекунам, ами хел туғрӣ мегира. Шумо чӣ мегӯед бародаро? Ами ҳар як бародаро ки ҳамин фикрро дастгирӣ мекунанд, ягон сухан кунен, ягон илтимос бародар, масалан ислам муслим. Ҳар бародаре ки фикр дорад метавонад фикрашо озод бигӯяд. Мо розием, розием. Ба худо ҳамин як ҳам шавем, ҳама касайнам хел равем, билета гирем, ба худо. Агар як бародар нигаҳ куда, як самолёт 250 одам бара, хонаҳомона занг бизанем, қатъи рафиқомону падарову модарову хоҳарову заномона бигиранд, биёянд аэропорт, как будто ки мора встречать омадагианд. Аймуҷа оғозш мекунем. Ҳар касе масалан ба худо бародар, гап пеш гапат, на хона дорум, рости гап ина 30 сари сол 40 дайна медроем, соли 90 охираш на хона дорем, на дар дорем, на ота дорум, ҳичи надорум дар Тоҷикистон. 20 сол ма дигираги нест ман ватана, ма пеш мерам бародар, пеш мерам. Марам ина 1.5 сол шид омадагим, марам ҳамин сол бирам, ма биромадам, хума нишон додум, ман мардак буд. Вақте иҷа ҳеҷ кас хита нишон надодасе, барои ман хума нишон надодум. Барои ҳам мегӯм ки раст биромадем, ҳамамон гап задем, ҳама каса ҳамин фикри марам ба фикрм хубай, яхе фикр кунеда, ҳамин ягона роҳ ҳамин хела аиҷа мешинем, хумон аиҷа ҳама. Хай ту надорӣ, мо ҳастем ку дар барои падару модари мо. Фаҳмидам. Мақсади гапи ман ки ман ҳамун надошта бошам, мақсад ман барои ватанам, барои ман озодӣ мехоҳам, озодии худ, ман мехоҳам озодии халқ мехоҳам. То кая мо қадаре 25 сол шид охир, то кая мо пеш намеравам, мегам 5 сол тоқат кунем, об намешем. Бародарон, мумкин аст фақат барои як масъала омадем, сари ҳам масъала омадем, масъалаи ҳамин хоҳар, масъалаи ҳамин марҳуме ки ёз ба байни мо нест. Ҳамин масъалае гап занем, масъалаи Иззат Амона гап занем, на ин ки масъалаи равем и кора кунем ва кора кунем. И ягон ба ману ту ягон кор намеша, бародар, ба ману ту ягон кор намеша. Барои ин тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон бояд омода бошад барои ин коре ки ману ту ҳозир гуфтаистем. Самолёт мегирем, мерем. Мана биёмам сад биёмам як самолёт аз номи ман чанд қадр одам ҷамъ мекунӣ, мана ман пулшо медиҳам, мерем. Лекин ки фоида надорад, бародар. Бародар, ман ба Москва қарор дорам. Шумо дар суди Ҳувайдо иштирок кардем? Озод шинохтам, бародар. Вақте ман дар суди, мана гӯш кун, мана гӯш кун, як минут, як минут, бародар. Ман дар суди Ҳувайдо иштирок накардам, не ки ҳамон Ҳувайдои панҷсолае ки изнасиловать карданд, вай дар Москва не, вай дар Серпухов карданд. Ӯ гудак, ӯ гулака ман дар Серпухов 4 сол зиндагӣ кардам. Ман ӯ тамоми иҷиқ биҷиқашам медонам, Серпухов дар ҷое, не ки агар ман да ку ман ҳозир мӯи танам, ҳозир ман агар дар кор шавад ба видео ҳамат биро, ман мӯи танама нишон медиҳам. Ман дар кор шавад мерам ҳамун никоҳ кардагӣ, ҳамун одаме ки кардагие ки вай ҷиндӣ бироваранд, ман девонам мерам дар ҳамун даруни девонахона макша мегирам, мебурам. Агар накунам ҳамин кора ҳаром шавам. Ман барои хоҳари тоҷик, ман барои хоҳари тоҷик, барои модари тоҷик, барои бародари тоҷик ҷонама метиҳам. Ин гапҳое ки ден дар бораи ҳамин шумо маро нафаҳмиде. Марам мехоҳам, ина Аллоҳ шоҳид зинда, марам мехоҳам бирам, на ки мара депортатсия кардагиан, штраф дорум. Чӣ хел ман на документ дорум, штраф дорум, депортатсияюм, бо адели суд бирам ё ки ҳамуҷа бирам. Инами не, бародар, не, ма пешниҳод дорум. Ма шуморо нагуфтем ки шумо судда иштирок кунед, не. Ма тарафдори мардум гуфтан як бародаре ҳамро гуфтам ки агар дар Москва бошен иштирок кардан ё ки хабар дорен ки он кас иштирок кеста бошад, чунки дар вилояти Москва ҳозир суди Ҳувайдо баргузор гашта истодааст. Ҳатто дина аз канали Иззат Амон эълон карданд ки соати 1 суди Ҳувайдо чӣ мешавад, баррасӣ мешавад дар вилояти Москва. Барои ҳамин бародар рӯзи дар Москва буда, тарафдори мардум дар Москва буда. Ҳамун барои ҳам пурсидем ки хабар дорен ё ки рафтен. Барои ҳам пурсидем, ман шуморо напурсидем. Марҳамат, бародар, тарафдори мардум. Бале, мумкин аст гап занам? Тарафдори мардум ман гап мезанам, бародар. Рости гап агум, мумкин одамое ки бошанд, не ки мо бе пушту паноҳ, мо пушту паноҳ надорем. Як пушти паноҳ акаи Иззат, як пушти паноҳи мо Каромат Шарипов буд, дуюм пушти паноҳи мо Иззат Амон буд. Дига мо кӣ дорем дар ҳамин ҷо? Кӣ дорем? Ҳозир не, ман гапи ман ҳамин саволи ман, ман саволи шумо ҷавоб додам. Мумкин бародаро иштирок доранд, не ки ҳамин тоҷикҳо мо дар ҳамин ҷо дига кӣ дорем? Ай пушти кӣ мепарем? Ай пушти президентамон мепарем, ай пушти раиси вазорат мепарем, ай пушти ВКД мепарем, ай пушти кӣ мепарем, бародар? Ина аку ман дар Москваам, не ки хаҳам ман ба калла мегирам ки ман дидум ҳамон вақте ки қапидан ҳамон одама оваранд, чикор кардан, чикор накардан, вая девона бироваранд, ин ҳамаш дар курсиам. Як одам буд ки пушти ҳамин зада иса буд, иам бурдан. Агар ҳаминам ховоне, ман ҳозир ҳамин масъалаам хорава, паноҳ ба Худо, акаи Иззат Амон диёдоро дар қиёмат аст. Бародар, акаи Иззат Амон, агар ҳамин масъала хорава, бародаро, ан ҳамин масъалаи Ҳувайдо хорава, бародар Иззат Амон дидоро дар қиёмат. Ман дига ягон чӣ гап надорам ба ҳамин тамоми мусофиру муҳоҷиру тамоми ҳукуматдорои Тоҷикистону любои тоҷик, ба миллати тоҷик дига гап надорам. Дидор дар қиёмат. Барое ки мо барои хоҳари худ мо дам истодем, барои хоҳари худ мо барои хоҳар, майли бародари мо туҳмат кардан, майли бурои ҳамон одам биёян ҷа общий ставка меган урусо, общий ставка дора, общий ставка да бурора шоҳидуша биёра. Манам Иззат Амон айман медон, Иззат Амон айман 10 миллион қарз дора. Доказать кардам метавонам ҳамин 10 миллиона ки ман додагим дар Иззат Амон, барое ки шоҳид надорам. Ҳозирам манам мегӯм ки Иззат Амон ҳаман қарз дорай, вай муттаҳамай, вай хеле корай, вай ӯ хеле корай. Не, бародаро, бен Иззат Амон, Иззат Амон буд. Ҳамон инсон буд ки дар ҳамин карантин тамоми марди мусулмона хонаша хонааш дод, квартира пулиша дод, авқотиша авқотӣ дод. Як тарафдори мардум бародар, як дақиқа. Хуб, ман ира гуфтанӣ ҳастам ки ҳозир дар Москва, дар суди вилояти Москва суди Ҳувайдо рафта истодааст ва ӯ бародарое ки дар Москва қарор доранд метавонанд бираванд иштирок кунанд ва муттаҳид будани тоҷикҳоро дар ҳамонҷо нишон бидиҳанд. Мо ягон каса ба хушунат ё ки ба ягон чи даъват накунем. Шумо танҳо метавонед бирен дар дари суд бестен иштирок кунем ки чӣ гапае чӣ неста ва муттаҳид будани моро нишон бидиҳем. Дар инҷа мо эҳтиёҷ ба пушти паноҳ надорем. Шумо ира фаромӯш накунед, ҳар як тоҷик барои худча худаш бояд пушти паноҳ боша бародар. Имрӯз бародар Иззат ҳамона бурдан, мо айбайн мо метавонем як каса интихоб кунем ва муттаҳид шида бирем иштирок кунем дар суди Ҳувайдо. Ҳозир суди ҳамон рафта истодааст, ҳозир вақти амал кардан аст бародар. Бародар, ҳами суди ҳамо Ҳувайдо судаш дар кадом райони Москва шудай? Ҳаминаш ман фаҳмум. Ҳозир дар ҳамон район телефон мекунам, бародаро ҳастанд, метавонам ки телефон кунам, занг занам, гум рав ҳамон ҷо як съёмка кун парто. Дар номерои канали Иззат ҳамон занг занед мегатон. Шуд бародар, ҳозир ман дар номерои акаи Иззат ҳамон, дар номерои акаи Иззат ҳамон занг мезанам. Уже ман ҳамон рӯзе ки вай дастгир шуд, ҳамон рӯз занг мезанам. Абонент не абонентай. Чӣ хеле ки ҳамхелин. Канали Иззат ҳамон ҳозир ки баромад мекунад бародар Шуҳрат Қудратов баромад мекунад, адвокати машҳур будан ки ҳозир ҳаму ба фикрам ба ӯҳда гирифтагия роҳбарии гурӯҳи Иззат ҳамона ба ҳамон метавонед занг бизанед. Суди вилояти Москва, суди вилоятии Москва дар суд рафта истодааст. Хуб метавонед маълум кунед. Дигар бародарон марҳамат суҳбат кунанд. Майли бародаро, як хоҳиш дорам, ҳамин гапама гав занам, баъд ман ай чат буром ки ҷо дар дигар одамоям миненеҳошона гав зананд. Бародаро, мо барои имрӯз ман як сухан дорам. Мо тоҷикем, мо фахр мекунем ки мо тоҷикем. Мо фахр, ман лично ман барои худам мегӯям ки ман фахр мекунам ки ман тоҷикам. Лекин ки бародаро бен ин гапҳое ки соли 92 буду, соли 93 буду, мана ҳозир шуду Имомалӣ ин гапҳоя партоем, муттаҳид шавем, давлата обод созем, миллата обод созем, миллата озод кунем аз тамоми таҷовузоту тасаввуроту ай тамоми ҳама чиз. Бовар мекунем эҳсосотиюм, барои ҳам гав зада наметавонам. Эҳсосотиюм ҳамин хиёл мекунем ки ҳамин як гирум, ҳамин як рем бошавум, буром аялавум, дақар дақар буром равум. Неки ки мебахшанд, кия мекунӣ? Ҳамин миллати худта мекунӣ, тоҷика мекунӣ, ҳамин одама мекунӣ. Ман против одамӣ ягон китоб нависонда ки нест ки рав одама куш, нанависондааст. Гуфтай аввал ба шуурут гав зан, баъд ба илмут, баъд ҳамин хеле нашуд, баъд ба зӯрӣ, баъд товар. Мо чӣ хеле ки товар мусулмон будем, бем бародаро якдаста шавем, як ҷо шавем. Якум мана ин хоҳарак аз судиша дастгирӣ кунем ки ӯ одаме ки кард ҳамин корро ҷазо гирад. Дуюм, акаи Иззат ҳамона бурорем ки биёяд дар инҷа тоҷикои дар сари тоҷ ха набиёяд, майли роҳӣ накунанд Россия, лекин гиранд дар барошон монанд ки ҳамон ҷо истода гӯяд ки бародаро мана ин хел кор кунед, ин хел кор кунед, дар ҳаққи миллат, ҳаққи давлат хеле хусуматон накунед. Ташаккури зиёд, саломат бошем бародар. Мо дар амони Худо бошем бародаро, ҳамаҳотонро муваффақият. Марҳамат бифармо бародар Муҳоҷир. Ами рӯзои ами яхе рӯзе мешавад, ман то 6 одама мегӯм аз барости Аллоҳ ай бораи ҳами Иззат ҳамон бихезе гап зане, медонен ҳаққай ҳами бегуноҳ бурдан маҳкамаш кардан. Мега медонем охи чӣ кор кунем, як чӣ мегӣ мегирам мекушанд. Хелан мардум бо ма агар барои гапон дурӯғ форатон дурӯғ боварам накунед, сета дута шоҳид меорам ки ман ҳар рӯз 6 одама 5 одама мегӯм ки эй бародаро бихезе ай ҳамин бародар дифоъ кунем. Хай Чӣ хел мегум инами шуморо дар пеши ма биёянд бегуноҳ куштанӣ шаванд ё ки баранд куштанӣ, чӣ хел ман нагум ки ҳамин гунаҳгор нест. Ман биромадам ба лицои худам гап задам, инҷа диромадам ҳама бе лицои марам лицома маҳкам кардам. Хуб бародар, шумо чӣ совет метаҳед ки ҳамин мардум ма чӣ бугум ки 4-5 дар гирду гӯшаи ма ҳаст, на ҳамин қа мекунам мехезам видео кунам, чӣ бугум? Чӣ бародар, рӯзе мераса ки воам бедор мешаванд ва воам ҳамфикри шумо мешаванд. Камтар хуб сабр кардан лозим аст. Шумо бовар кунед накунед, ай вақте ма пеши омадагим 1 моҳ шид, 2 моҳ шид, ҳамин каналҳоро ман ранги телевизор мемонам, ранги телевизор ворид ҳамин квартирамо мемонам ки ҳамхе мерава сар то по гӯш мекунам, ҳо ҳаққа медонам, на ки намебиёянд гап занам. Бале бародар, мо дуо мекунем ки наздикои шумо ҳам бедор шаванд, хуб ба мо ҳам фикр шаванд. Ранги радио вори ман 24 соат телефони ман мондага, ҳамин каналҳо худ тамошо кунам накунам мемонамш рафтан мегира гӯш мекунам. На ки медонанд ки акаи Иззата бегуноҳ бурдагианд, намероянд ҳаққа буганд, зора мекунам. Хуб бародар админ, бифармоед бародаро, кадоме бо чеҳра ҳаст қабул карда мешавад, суҳбат кунед, дигар нафарон фаъол бошед дар атрофи мавзӯъ суҳбатҳои худтона кардан гиред. Хуб, бо вақте расид ки ман бояд аз инҷа хориҷ шавам, бародар админ ё он кас дига бошам модераторӣ карданӣ букна. Саломат бошед. Агар бихоҳед дар рақамҳои мо бинависед, дар барномаҳои оянда агар бихоҳед биёед суҳбат кунед ва модераторӣ кунед. Шумо ташаккури зиёд бародар. Шумо чӣ совет метаҳед бародар барое ки мардум бо бисёртар ҳами хеле нанг номус бу ҷиққашаки бу хеза ҳаққа гап занад? Хуб бародар, агар саволтон ба ма боша, ина фикр кунед як замоне буд ки шумо сухан намекарден, чиз намекарден, баромад намекарден, имрӯз баромад кардем. Хуб айҷа бармеояд ки барои ҳар як чиз вақт лозим, соат лозим, умуман ки як кӯшиш кардан лозим аст ки чиз шавад. Не, ма рост шабугум гап мезадум ба Москва. Ай вақте ки Иззат амона бурдам ба Москва ма харидам. Хуб инам пас маълум мешавад ки хуб воқеаҳои муҳиме лозим аст ки мардума бедор кунад. Хуб марҳамат бародар Ғариббача бифармоед, ма хориҷ мешам, суҳбат кунем. Ташаккури зиёд, дар паноҳи Худо бошед. Саломат бошед. Салом алейкум бародарон, али ислом ба ҳама. Алейкум салом. Хоҳиш аз ватани Ҷумҳурии Тоҷикистон озодӣ барои Иззат, акаи Иззат Амон. Ҳамин сути ҳувайдои Москва ҳай бародаро. Нафаҳмидам. Ҳамин сути ҳувайдои 5 сола дар ҷои Москва рафтесай, мо бирем ҳамҷо? Намедонам, шабгум марам дар Подмосковьем. Ҳамин адресҳоро пурра монанд, ҳаму ай кадом метро мебироянд, ба куҷо мераванд, ҳаму адресҳоро пурра монанд ки бирем, биёем, бибироем, иштирок кунем. Хай ҳамватан, охи ягон кори хиёнат, кори бад нест. Бародари азиз, ҳамон адресҳоро вақти видео кардан да бародари мо Шуҳрат Қудратов гуфта буданд, агар тамошо карда бошед. Не, охи суди олӣ дар шаҳри Москва гуфтагия не ки мо намедонем ӯ суд дар куҷо, мисол ай кадом метро мебурояд ба уҷара мерава, мисол мо ҳамин адресҳоро пурра монанд. Ҳамин рӯз ҷумъа? Боз ҳам ҷамъа омадем, намози ҷамъа да будем, ҳам омадем. Ҷамъа да нагуфтам. Не, ягон кас ягон гап намегам, миллион миллион одамҳои ба Худо ҳама хафа, ягон гап нест. Ҳамин охирон видеое ки дар Уфуқтаи пахш шуд, дар ҳамҷо бародаро зиёд навиштагӣ ҳастанд, дар аввалин комментариҳо ҳастанд, метавонед ҳамҷо бубинед. Ҳоло мо ҳам пайдо мекунем, менависем агар шавад. Рӯзе шава дар номи Аллоҳ ҷонам ҳамин як президенти дига монанд, муллое ки ман мешиносам, агар дар як ҷо гап зананд, мегӯм хаб ку туда мумкин нест гап занӣ. Ма ҷуроҳои ма муллоам. Иншолло ба амри Худо акам савол ҷавоб шам мета бародар рост мегӯяд. Охир не, ман худам ҷура дорум, ҷурафиқ дорум. Одамои қоҳриян ғайр ай ма ҳамаш қоҳрияну қорибачаву намероянд гап зананд. Ждат дорум ҳар рӯз ки кай меромада бошанд гап зананд ё ма ба ном бугум бироянд гап зананд. Бародар акай зад ҳамон мегам бо маззаш гирехта чи коронавирус охи хай нахоҳам саводи моро Бародар Ғариббача, садои шумо канда канда омадааст, агар имкон аст. Хай мумкин аст. Бародар бародар Ислам Муслим метавонед суҳбат кунед. Ислам Муслим. Салом алейкум бародар. Алейкум салом. Гап занед, гап занед бародар. Мегӯм акаи зад амон коронавирус шидай. Хай ахбордам хеле гуфтан акаи. Бифармоед бародар, суҳбат кунед. Бародар Ғариб суҳбат кунед. Магомед Магомедов суҳбат кунед. Пеши гапи кадомеро гирифтам гап за бародар. Ислам Муслим гап зан бародар, гӯш дорем, ба мо гап мезанем. Нестанд чӣ бародар? Гап занед бародар, гап намезанем кас. Мегӯм ки дар ҳамин одамои калонсоли мо мегуфтанд, одамои калонсоли мо мегуфтанд дар як кас бадӣ кунӣ бо ҳамон ба ту мегардад меояд. И даҷҷоли худозодӣ моро намегашта бошад аз саруш? И даҷҷола кай мегашта бошад аз саруш? Агар ма ту нагардониш бародар, кай Худованд ҷонша нагира, ӯ намегардад. Ами одамои калонсол мегӯянд каседа бадӣ кардӣ, бо бадиро мебинӣ. Ҳамин қадар одама кушт, бегуноҳ зиндон кард, и қадар кӯрӯй кард, и бадиро намедида боша. Мебина иншоалло. Бародар Шердил суҳбат кунед. Бародар Зифо студия суҳбат кунед. Бародаро, ман як чиз гуфтам. Охи ҳама медонанд ки мақсад дами ҳукумати мо, ҳукумати Тоҷикистони мена. Хай маълум ай ҳамада ки мақсад ҳуқуқ, ӯҳдадории ҳуқуқҳои табиӣ, ҳуқуқҳои фитрӣ аз ҳуқуқҳои табиӣ сар карда ягон ҳуқуқи инсон мақсад вай намешавад, ҳимоя намешавад. Ира ҳамаи Тоҷикистон медонад ки мақсад ҳамон ҳуқуқҳои авваё ҳимоя намешавад. Мақсад баъзан бародаро мебурад гап мезанад ки аю даро мақсад муллоҳои мо гап намезанад. Охи ҳамон муллои мо ина якта соҳибкор буд, якта тоҷир буд, чӣ буд, бирома гап зад. Охи тоқа тоқа гап зада намешавад бародаро, бифаҳмем. Мақсад як кас гап мезана, ҳамун мардак бидонад ки мақсад ма гап занам, ай пишти ма мақсад ина ма гап занам, на ин одам ай пишти ма гап зана ки ишам буроя, ушам буроя, ба гап мезананд, якта якта ва ё гап намезананд. Ва ё мефаҳманд ки ҳамин ма ҳузи даҳама боз кунам, низашто мара мебаранд, кинҷи тирма дар ҷо мекунанд бародар. Барои ҳамин пеш ҳамин мақсад фикр карда гап занад. Ҳамин ҳама медонад ки мақсад ҳамин ман ҳозир дар ҳамин Тоҷикистон бибурам бигӯм ки мақсад як корманди милиса, як корманди ҳуқуқ мақсад ягон кор кард, ман лишний гап занам, мақсад бигӯм ки ҳамин корро накард, тамом пага маро файрод мекунад, отдел ита ута 10 бор мақсад вайат мекунад. Дуруст. Дар сари ман гаштагиа ҳамин кор, ман дар шидагиа мақсад ман медонам, ҳамун ман худам хондагиам, ман медонам ҳамун писарои ҳамун калонҳо чӣ хеле рафтор мекунанд, мақсади хеле мекунанд, хеле мекунанд, ҳамаш маълум ай бародар. Ман як моҳ шид бародар мерам гап мезанам, хонамон нарафтиям, ина як ҳафта пеш биромадам гап задам ки чӯ хонаи мо нарафтиям. Хонаи мо нарафтиям то ҳозир ака ҳамин рӯзаша намедонам. Бо ман худам ҳаминҷа биромадам гуфта будам ки хонаи мо нарафтиям, ман ҳайрон. Баъд як чиз дига ки аймун нарафтани мо одамо уже гуфтиянд ки ҳамин одама қатиш набесе, уже дар ҳамин квартираи мо ҳастем, мегӯянд ки ё айҷа бира ё гап наза. Медорам бародарҷон, мақсад бачаҳои ҳамрӯи мо ҳастанд, мақсад баъзешон тез қабул мекунанд, мефаҳмонишон мефаҳманд, баъзешо ҳастанд ки 10 бор мегӯй, 100 бор мегӯй, намефаҳманд. Э кори худмон намекунем, барои худмон рафтан мегирем. Ҳатак фикр намекунанд ки мақсад ояндаи насли тоҷик чӣ мешавад, чӣ гап мешавад, ира ягон кас фикр намекунад. Касе маро дида ай Тоҷикистон гуфтаянд ки қатъи ӯ ай ӯ дур бигарде. Э бача мо ягон одамхӯрем охи, бародари моро бурдиям кадом рӯз мекушанош хел ма охи як бародарро мебара ай пеши ман мебара медизан мебаранд хел ман нагум. Охи бародар, мо ҳозир гуфтаистем ки мақсад маълум ай ки ҳамин Тоҷикистон имена нест, ягон ҳуқуқ нест, ягон вай нест, на муҳоҷир ҳимоя мешавад, на ягон ҳуқуқаш ҳимоя мешавад, на ҳеҷ чиз, ҳамаш маълум ай. Барои ҳамин бародаро мо ҳамин баъзе бародаро ҳамҷо пешниҳодҳои хуб мекунанд, мақсад ҳамун пешниҳодҳоро мақсад кам кам қабул карда мақсад кор бурдан дар кораи пушти ӯ. Мақсад оли мо ҳар як гапе ки дар инҷа мезанем, ҳар як мақсад пешниҳодҳое ки мо дар инҷа мекунем, ман фикр мекунам ки ин ҳукумат бар зидди ҳамин пешниҳодҳои мо мақсад пешаи мо биромада, мо мақсад дар фикриш нестем, даҳу мақсад ҳам хеле кор мебара ҳамин гап хабарҳо. Тем боле ки мақсад вай ҳукумат ай, вай армия дора, вай одам дора. Мо чӣ мақсад мо як барномаро мақсад пиёда кардем, бояд ай пушиш мақсад кор кунем. Раст одамо ки биромадан гап задан, мақсад тезтарак ҳамин корро вай дидан дар кор. Мебинем ки фақат Тоҷикистон ягон кор мекунад, ягон қонуни нав қабул мекунад, баъд дигар боз намешавад. Ташаккур бародар, бародар муҳоҷир мо хат мекунем, дигар бародаро бичам, бародаро зиёданд, ҳурмат бошед, суҳбат кунем. Салом алайкум раҳматуллоҳ. Илтимос бародар суҳбат доштанд, душмани мухолиф. Чӣ гуфтанд мехоҳед душмани мухолиф? Салом алайк ҳамада. Ма гуфтанем ки бас кунам беақлитуна, ҳама тоҷик шайтон шудаге вес, не айрӯи ду кунтера гӯш карда вес тоҷика бурда маҳкам резанем, шуморо гӯш мекунад, шуморо ба гапи шумо бародар мекунад. Душмани мухолиф, бародар душмани мухолиф ки кунтеа? Охи ҳамин худат бародарҷон тарбия дорӣ ки ҳамин хеле гап задеса. Салом алайкум, беми як замон ҳам қатиа гап занем. Душмани муҳоҷир қатӣ. Овоз ман Ҷанг меравад? андохтем, падарои шумо буд. Падарои шумо буд, на падаротонро киштан, бо шумоша савзидем. Иншоалло ки шуморо нест мекунанд, наслтонро, тухмтонро гум мекунанд, зиқ нашед. Салом алейкум, гӯш кунем, биё суҳбат мекунем бо таъхир. Бародар. Ай гурӯҳи бисёр шарат ҳамата. Чӣ ки 4 та 5 та шумо сум кор мекунед, каналуи када мардума фан карда бурда киште. Шумо ина мардуми тоҷика шумо бурда киштесин, ягон кас намебарад. Чоплюс бо падаротон киштан хитон мондем, гӯш куда биё суҳбат мекунем ба уродон. Биё таъхир. Али, уқа гапзани, уқа даъво кунӣ, биё ба хубӣ, ба хушрӯгӣ, бе ягон ҷангу ҷанҷол суҳбат кунем. Чӣ биромада як таҳқиқ кардед? Биё ман қатъиан як замон гап занам. Не, бесинда, дӯст дӯст дӯст. Гап за, любой гап за. Хеле накунед. Шумо давлата пас мезанед. Шумо Гӯш кунеда, Тоҷикистон. бародар, душмани муҳоҷир, душмани муҳоҷир, як забон гӯш кунеда, ин мардуми муҳоҷир ҳеҷ кас ҷангдоз нест. Ино ҳамаш Шумо озодӣ мардум мехоҳанд. унҷо ҷангдоз Фаҳмидӣ? нестед. Шумо просто озода. Кие дар Тоҷикистон кие маҳкам? Гӯш кун, э бародар, Инам гӯш хеле кун. Хеле инам хеле гӯш одаморо кун, гӯш як мекунанд, мебаранд маҳкамтон мекунанд. Гӯш накунед Не, ягон гӯш каса. кун, гӯш кун. Чӣ хел мо озодем, ки дар ватани худмо озод гап зада наметонем. Барои чӣ? Барои чӣ дина рӯз Чӣ хел аблава одам шид? озод ина магар Чӣ хел? Гӯш кун, конечно, ту тарафдори ҳукумати. Чӣ хел дина рӯз дар мобайни шаҳри Душанбе аблава шид? Барои чӣ мешавад аблава? Ӯ бародар аблава чӣ гуноҳ нашава, дошт? ин ватана кӣ нигоҳ мекунад? Солдат набоша, Хоб, як гӯш ҷанг кун, шавад. барои Инам Охи хеле бародар, гӯш кун, бародар, бародар, ба гӯш кун, барои аблавара чӣ ҳамухелӣ полиска мекунӣ, наметӣ? миёни одама мешканӣ? Не, без, без, гӯш кун, ба барои чӣ хубӣ полиска нарафтед, наметӣ? миёнтон мешканад. Хай Мета ба миё ба намеравад. хубӣ, бародар, бародар, ман ҳамин бидонам ки мақсад ҳамун хизмата мерай, одам ворӣ мебурой, миёй, ман чӣ ба намерафтам, хизмат намекардам? Чӣ ба Як ин замон одам намерафтам, рафтум бародар, омадем, без, ягон гӯш гап кун, касера, нашуд. Иқа бародар, бародар, душмани бародар, муҳоҷир, як касера замон бугӯ ки як замон бесте, ҳамин бародари ман айко дар ҳамон добровольно рафт хизмат кард, добровольно рафт хизмат кард. Фаҳмидӣ? Ҳамон 25 нафаре ки куштан шуд, ҳамон баташ бародари ман буд. Ҳава яко паронда. Иҷа ки гунаҳгора? Насиби буд, Ҳаминтари хай садҳо мемри. касон. Худованд рӯз табуд кард, мемри. бародар, Гӯш кун, Без хизмат бародар, ҳам охи мемри. гӯш бе гӯш Хизмат кунеда, барои чӣ як мераи? закун, як чиза мантиқ, як камтарак ба ақли чия, як мадак мантиқ кор кунеда, медонем ки кулли зоянда Ака, муранда аст. гӯш кун, ина мара беақл мегӯян, не ки шумо мардакои калон гарант метам, Хай аймад 20 соли хай гӯш калоне. кун, гӯш кун, бародар. Шумо Бародар, чира дар гӯш тай мекунед? пой Шумо камаз кита парто. Дар тай пой камаз ма китала парто. ма барои шумо партофтесем, дам тай камаз не гуфтаги шумо бародар, худтона партофтесем. Чӣ хела бародар, е душмани бародар, мухолиф, ту намайди. бародар, я минут, Гап зан. бародар, душмани мухолиф, иҷа шери нар, ягон кас против ягон кас нест, ягон кас душмани ягон кас нест. Мақсад иҷа мақсад мардум талаб дора ки мақсад ҳамаи ҳуқуқу вазифаву ӯҳдадориҳо ки ҳаваё доранд, мақсад озод бимонанд шу, мақсад адолат боша дар ҳамин байни мардум, адолат боша ки ҳама айрӯи адолат амал кунанд. Охи бародар, ту хизмат мегӯй, аблава мегӯй, ва аблава ҳамин одама ҳамухелӣ мекашӣ мебарӣ. Одама Барои чӣ? маҷбур Набо худат, медонӣ ки набо поиска бародар метан худат грехта. Не, хай ина гӯш кун, бародар, хизмат кардагӣ ҳамин худат мардак гӯй, хизмат Хизмат кардагӣ. ман не, Албатта, ман кардагӣ нестам. Ман яка писарам, хизмат кардагӣ Душмани нестам. мухолиф. Охи бародар, ина Лекин хизмат накардай, намедонӣ чӣ гап ҳаст хизмат. ҳамсинфои ман кардагиянд, ягон гап шидаги нест. Ина бо ба сари баланд омада рафтед. Ина ман дар Москваям, ина ҳамаш ай хизмат омадагӣ, нами призиви гузаштагӣ буд кардагиянд, пеш ай карантин не, омадагиянд, ҳамаш гӯш ягон кунеда, гап. ҳамин беда Бародар, аки мегӯй ки иҷа дар намешавад, мақсад душман мақсад намешавад иҷа кору бори хизмата нақл кардана, не ки бародар, ман гӯш кун, чандин одамо мақсад именно яке ай ҷои худмон Ман наздики ба хидмат, хизмат хизмат кор наздики надорам, хидмат. просто не дар як чиш замон хар пеш мекунед? да Хеле Шумо гап нест, чун кира ҳамин гӯш мақсад ба мекунед, хизмати против дар давлат гап мезанед, як як баъд Не мегӯед сония, як давлат бародар, хела, ягон давлат кас хела. як бародар, сония. ягон кас Хизмат амоне, гӯш кунед, ҳамин бародар Иззат Амона барои чӣ бурдан? Ҳамон Хай одам ишама чӣ айб дошт? ака ишама кор надорам, намедонам чӣ хай гуноҳ кардаги, Ту намехела ана ба шумо чӣ ягон кор дорӣ? сол ягон Ту хай оинаро ин ай пуштиш вазифаи тамошо накун ва ай пуштиш оинаро ай тамошо пуштиш намекунам. тамошо накун, ай пешиш тамошо кун. Мегӯянд то шамол Ду наша миллион барги муҳоҷир дарахт одам намечи. Ман қабл ин ҳамун хешидагия, хай ягон чӣ шидагия? Чӣ ман ба шидагия? Ҳамаи шидагия. Қатъи ҳамон ман акай зад чӣ ягон буд? бадӣ дидагӣ нестим, ягон коршам надорам, чӣ коре кардагия, ҷавобшам метам, Чуро бо хай кораш нерӯзаи надорӣ? пагай миё. Охи Чуро ма да кораш ягон охи фоида надорӣ? бародар, шастагӣ неста. Гӯш кун. Ма да ягон Ман ма як ман бор ҳамон одама бародаратам занг ҳастам. задам, як бор дар ҳаётам занг Бе, задагим, кори мара буд кардагӣ неста, ман ба ҳамон одам корам надорам, гӯш кун. чӣ коре Ман мекунам, ай бародари пай ту кор. ҳастам ё не? Ман бародари ту ҳастам. Ана ҳавай ман дар хизмат кардагиям. Хай тарафдориш гуфт. Ман ягон чиз нагуфтам. Ту бародари ман ки бошӣ, туам бояд тарафдориш кунӣ. Бародар, шумо просто против давлат гап задестен, ман гуфтестам ку беҳуда намекунам. Гуноҳ кардӣ, мебарем гап зади, ягон проблем. Бародар, гӯш куда, давлат ай ҳукумат, президент ай миллат фарқ бикун. Мо против давлат гап намезанем. Мо против як як соат гӯш дорум, ака, як соат гӯш дорум. Хай шумо гап занед, як сад кас медорам. Бародар, гӯш кун. Ҳукумат, давлат, миллат, халоиқ ака ту бояд фарқият кунӣ. Оилаи президент ин як давлат нест. Ҳукумат нест. Оянда иншоалло шери нара, Рустам, шери нара ҷоша мегира, зиқ нашин. Ҷош нара. Шери нара. Бародар, душмани мухолиф. Мумкин ай гап занем. Хай мо худам медонем ки ту бо худ бародар худат кадом як ҷойда кор мекунӣ давлата. Ман як стройкада, манам як разнорабочий кор кардам. Ман тари кор ягон стройкада боши, мақсад боз ягон мақсад разнорабочий боши, ягон вайтай ҳаста мақсад ай пуштад. Не, бес. Ягон кас нест, ман фақат узбакоям. Душмани мухолиф, гӯш бародар. Бародар, охи гӯш ки ин ҳами акаи Иззат Амон, акаи Иззат Амон. Шаҳрванди Россия буд, ҳами хел буд? Ҳами хел буд, бародар? Охи дар куҷо омада ки шаҳрванди як давлат дигара ни закони, ни закони мегирӣ, мебарӣ давлати худат, ни закони. Бо мебарӣ да уҷа нишонаш намедиҳӣ. Э, акай, ида гап наза, як гумроҳ гаштай намефаҳмай. Бародаро, шумо ки се чор одам як миллата девона карда гашта. Бародаро, ҷаноби олӣ кунем ки нарезам, буро гум шаем ба хубӣ. Метавонем хоб кунем, як минут хоб кунем, бародаро, як минут хоб кунем. Барои чӣ ҷанҷол дорем? Барои чӣ ҷанҷол дорем? Барои Имомалӣ Раҳмон, барои ҳукумат, барои дигар. Мо ҳама мо тоҷикем, бен ҷанҷол накунем байни якдигар. Бен тарафдори мана ин миллати мо озод кунем, миллатро обод кунем, тоҷика обод кунем. Миллат озода, миллат озода. Миллат озода. Мана гӯш кун, миллат озода. Миллат озод боша, мана хеле гуллакҳои мо дар инҷа шаҳид мешаванд. Ихе бародарои мо тӯрма мешаванд. Ихе бародарои мо дар инҷа бепулу бечи, бехонаву дар ай ҷогаҳи гармуш, ай падару модараш дур мегарданд. Э бародар, нахонди, не, ман худам нахондам, ба калам мегӯям ки на Москва омадам. Шуморо ҳам мехе нахонден. Э бача, ман дута диплом, э бача, ман дута диплом дорум, не ки дипломи ман дар ягон ҷо кор намера. Ман ҳисобчии киссаи мардумам, бухгалтерам. Ман чо мекунам киссаи те ҳисоб кара? Ман барое ки миллатам овоз шавад, мардумам хор нашавад дар муҳоҷират. Мардумам хор шуданд. Ватан обод кунем, фикри ҷара накунем, фикри ишуша гӯш накунем, бирем ватан обод кунем. Э бача, мере ватан обод мекунем, ватан ҷои кор боша ки рави обод кунӣ. Ман дар кор чӣ мардум ёфта кардеста, шумо намеёвем. Э бародар, биё ватан мекунӣ бо. Метия, мана гӯш кун, метия. Ватан чӣ дорад? Мана гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун. Метия ҳамон ҳукумат пуле ки ҳамихи ман дар Москва ҳамқа кор мекунам, ҳар моҳ $200 дар хона роҳӣ мекунам. Метия дар ман $200 ойлӣ. Ки дар ами хеле амҷа азоб каш, ами хеле амҷа азоб каш, 10 баробар метавонад. Бира стройка. Ман дар инҷа азоб надорам. Ман дар инҷа ба як ручка 8.5 мекунам. Ман 6000 ойлик мегирам, 6000 ойлик мегирам. Э бародар, бародар. Ман гӯш кун. Метин, як халта орду 300 сомона, як кило равған 110 сомона хестай. Куҷо овардай Тоҷикистони ту? Куҷо овардай ватани мо? Анами муҳоҷиро ҳастанд ки орд роҳӣ мекунанд, шакар роҳӣ мекунанд, равған роҳӣ мекунанд, рӯзгорша нигаҳ доранд. Ман ҳама توبه کردم بیا بیا بیایم برادرها جنگ نکنیم با دیگر یقه‌گیری نکنیم بیایم متحد شویم مسلمان شویم тоҷик шавем тоҷикӣ мусулмон аҳмад пешрави миллат ро ягон каса гӯш накард. Мана гӯш кун, ман Дига одамонам гап мезананд иҷа, як камтарак риоя кунед, дига Гап занен охи, гап занен. Мана гӯш кун, мана гӯш кун. Ман Иззат амон ягон, ман Иззат амон ягон ёрдам надидам. А Имомалӣ Раҳмон ёрдам дидам, ки дар ман замини президентӣ дод. Кошта хурдаи чамозӣ. Ман не, ман розиам барои кор, не, барои корош ман розиам. Чун ҳамин корро то ҳозира пеш намебарад. Барои чӣ намебарад? Барое ки гапзани манам, ман 100% боварӣ дорам, ки овози мана ҳама ҳукуматдоро гӯш карда истанд, мана шинохта истанд, ман чӣ хел гап зада истам медонанд. Мумкин имрӯз то пага манам гражданством решать кунанд, манам баранд. Лекин ки ман граждани дутарафаам, ман ҳам Россия, ҳам Тоҷикистон. Любой ҷо барам, дар любой ҷо зиндагӣ мекунам. Лекин бародар, гап дар ин гражданство дорум, ман и хеле кор кардам, ман хеле кор кардам, дар ин нест. Бен бародаро, пуштигирӣ накунед, рӯбин нашавем, ҳамая ба як чишм нигоҳ кунед, ҳамая бача. Мана ту раҳматӣ бобоҳо мегуфт, ки бачам, кули омин бад ҳасту беҳ не. Мана ман дида истам, ки мегуфтум, ин чӣ бошад, кули оминуш ки чӣ бошад. Мана имрӯз нав ақл кардам, ки фаҳмида истам, ки бародар бародарша кушта истай. Охи, онам хеле ҷангандозӣ шава, конечно, бародар бародар намешавад. Э бародар, барои шавқат, мана ту ҳозир дар ҳаминҷа ҷанг шуда истем. Мо ба тавассути телефонӣ ама ҷанг намекунем, гӯш кунед. Тарафдори ягон кас набошед. Ҷанг шин киша, ягон кас дигара намекиша. Шумо чӣ банд ҷанга меандозен? Соли 92-ра бо асар ташкил мекунем. Акай адми, я сухан бугум, бром. Алло. Гап занед. Якумаш, озодӣ ба акай Иззат Амон, ба инаи душмани мухолиф. Ҳаме ки ҳақиқата гап зада наметавонӣ, ба худо итари биромада чӣ нака, чоплусӣ нака, биро, обрӯи набудагиша нарезон. Чоплус шумо, шумо чоплус. Чоплус ти ки ҳами ҳақиқата мебинӣ, намегӯй, ҳақиқата гап зада наметавонӣ. Ҳақиқат ҳаст, ма гап задастам, ма ҳақиқата. Фаҳмидӣ? Хеле дидӣ, шумо просто, шумо просто ҳар каса гӯш карда, ҳозир як ҷанг шавад, ки кира мекиша? Майли. Э бародаро, бен бен бен, як минут, як минут, як минут, бародар, ҳақиқата гап зан. Ҳақиқат дар куҷоай? Ҳақиқат шамия ки як ҷанг шавад, ки кира мекиша? Тоҷик тоҷик. Ҷанга усумон ту ҷанга, ҷанга мо ҷанг илоҳи кам нашавад, ҷанг нашавад. Не ки ту ҳақиқата гап зан, ки чӣ ҳақиқат кунем, ки ҷанг нашавад. Ту мана ҳамин мақсадта гап зан, ки чӣ ҳақиқат кунем, ки ҷанг нашавад. Нами хеле гурӯҳода надунои хитона, хитона пастам накунен, беҳуда хитон айпишти ким ки дар мисол набарен, чунки зиндона нагирем. Э бародар, гӯш кун, э бародар, гӯш кун, я я минут, я минут, гӯш кун. Мехонӣ, мерай даоҷа, мегӯӣ, ки мара қапидан, маҳкам кардан. Охи, ту бегуноҳ нести, ака. Мана гӯш кун, майли, мана барон маҳкам кун, мана барон маҳкам. Я минут гӯш кун. Рӯдакиро кур кардем, бас набуд? Тоҷиконро хор кардем, бас набуд? Бо бем байни якдигар кашокаш кунем. Ман олим нестам, ман шоир нестам, ман ягон мушовир нестам. Ман як халқи камбағалам, бародар, ман як халқи ҷабрдидаам, дар туҳмат мондагиам, дар ҷабр мондагиам. Барои ҳамин қадар биё, бародар. Биё, бародаро, бо навбат суҳбат кунем, хиталпай башидист. Биё, ба навбат суҳбат кунем. Душмани мубориз, бес, гӯш кун. Салому алейкум, бародаро, як гап гуфтаним. Бача, бес, охи, ба навбат суҳбат кунем, гап та мегӯй, охи, бес, ба навбат суҳбат кунем, хиталпа накунем. Баъде ки гап гузашт гада. Ба навбат суҳбат кунем, хел бардак намешава. Ҳамин ид мебурем, мебурем, бардак мекунем. Биё, охи, ҳам як суҳбати бародарона ба навбат кунем. Фармо, бародар. Душмани мубориз, гӯш кун, худат барои мақсади биромадан аз ҳамин ҷой чия вообще? Мақсади ма ки тоҷика ба тоҷик ҷанг андохтестан, накунан ҳамин кора, мегӯм. Бес, хорошо. Ози худат гуфтӣ, ки хизмат кардагӣ нести, якмуш. Нестам, нест. Вақте хизмат накардаи, чи ай тарафдорӣ, ай чизи хизмат мекунӣ? Намедонӣ, вақте ситуатсияи дуруни хизмата намедонӣ, чи ба дастгирӣ мекунӣ? Мадам дар чӣ дар кора, мада муҳим ҳамия ки гӯш накунен, ҳар каса ҷанг накунен. Ҳамун Сурия ва Тоҷикистона бо айсарам бо ҳамун ҷанги. Бес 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 Сурия яъне Сурия Раҳмонов рӯй кардагист ин Сурия мардум рӯй мардум худаш рафтагӣ нест. Бес гӯш. Худшон рафтан ҳама ҳамун худшон хез рафт. Тоҷикистон да ки ина Раҳмонов. Бес бес гӯш кун. Този ки ки травзи Россия рӯй кард? Мана худам. Ана бес гӯш кун. Вақте ки мана намефурам, ман чӣ Сурия мерам вақте мана рӯй накунанд. Ту чӣ ҷабр омадаи савсата гуфтӣ? Гӯш кун. Ту ози худу дар ҷое гуфтӣ? Дар Москва. Вазъияти ватан чӣ хелай? 100%. 100%. Ту вақте 100% дар Москва чӣ кор мекунӣ? Мара мефурам, меом кор мекунам, чӣ хеле фурам. Чӣ мефурам? Ту вақте ки ту вақте як та буда, як бача буда, дар хонатон як бача буда, як падар, як модар дорӣ. Чӣ хел ӯро партои хеста дар инҷо гаштеста? Кадом сабаб? Сабаб шама гуфтам ку мара чӣ хеле фурам ку зиндагӣ мекунам. Шаҳр нест ки дар Ана гӯш ку, тура сабаб фура дамхе гӯш ку, бес гӯш ку да. Тура фура чӣ хеле ки фура дамхе зиндагӣ мекунӣ, чӣ хеле ки фура дамхе рафтор мекунӣ, ҳам хел аст? Ҳо. Ана, ана ин мардумон ранги хитанд, чӣ хеле ки фурашон ҳам хел рафтор мекунанд, фурашон дастгирӣ мекунанд, на фурашон нест. Ту чӣ биромада гуфти гапо? Мардума санг задед, кадом чиз? Ман мегум ҷанг наандозанд мардума. Ҷанг, Охо ака я ҷанг шавад, чӣ зарар мебинад? Бо сухан кунем. Зала, гӯш кун, мо беҷангам, беҷангам, бес гӯш кун, гӯш кун, ту ҷанг гуфтӣ, бес ман боиди ҷанг бугумад. Айтирма, вақте ки не мардума этап карданд, Хуҷанд, Душанбе, вақте дар раҳ мурданд, ёра ҳамин мардум ҷанг кард, киштаншон. О, шови ки админ. Мумкин аст. Худшон мурданд, худшон. Ки худшон мурданд? Ҳамин худ вақт ту мемирӣ. Аммо рӯз бучид мемирӣ, фарқ надорад. Ки ака нахоҳ рӯз рӯзи рӯзи шами 10 12 кас дар як чи дар як будка бумранд. Хай, аммо Худованд насиб рӯзи соат дорад, 100 кас боши мемирӣ, фарқ надорад. Хорошо, хорошо, бес. Ёша мегӯяд ки насибшон як ҷуда буданд, ҳамашон як мурданд. Дар регар, сини регарда, онаҳо мардуме ки чишон карданд, киштаншон дар як чи Зафира буд. Ӯра ки кишт? Охи ман ёра намедонам, ман нашоти ягон киштор пиштор гап назанам, ман намедонам ин чизора. Просто вақте ки намедонӣ, чӣ биромадаи сафсата гуфтеста ки шумо ҷанг ман гуфтаистам ки против давлат нахезем. Шумо ҷанг намехезани моро итак киштестанд. Чӣ рута сиё мекунӣ? Чӣ биромадаи? Охе ака, ай пишти экран войма мекунӣ, пага меқапа мебаранд. Доди биёй наде, сабте биё ма пеш гап занем охи. Охе, ман барои фоидаи худам гуфтам ки пага меқапа мебаранд. Мегӯянд ки ҳукумат моро беҳуда. Охе гӯш кунед ака, мегӯянд ки моро ҳукумат бе не за что қабда бурдан маҳкам кард. Нам хеле противш гап занем, нам хеле любой корро любой гап бихӯрем, конечно, ҳақ ки шуморо бикшанд. Бародар, мебахшед, байни гап медорам. Мебахшед як секунд. Ай ин раҳи мубориза бе қурбонӣ намешавад бародар. Баъде ки ҳамаро бикшанд, халқ гап зана, ту зидди давлат гап заӣ. Давлат ба халқ давлатай. Халқ чӣ шид, давлат ҳеҷ чӣ нестай. И ҳамаро бикшанд, ҳамаро зиндон доранд, олиморо бурда шундаестай, ҳамаро киштаестай, бегуноҳ зулм кардааст, таҷовуз кардааст, калағавзи хунасӯхта ҳамаи тоҷика киштаесай, ҳамаро дарбадар кардаесай. Хаб кунанд, халқ бишинанд, якбора зулм кунанд, якбора таъзимш кардаестанд халқ. Ту ай худо наметарсӣ, ҳам пад инсофу ай худо тарсӣ намекор. Ин раҳи мубориза беқурбонӣ намешавад. Қурбонӣ метӣ ки баъд алҳамду худованд чиз мекунад, муваффақат мегардонад. Ӯ золим ҳолам зулм кардааст, 30 сол шид зулм кардааст, ҳолам зулм кардааст. Не ки шумо ҳолам лесидаесенш, ҳолам тайёрш накардаем. Шумо не ака гӯш кунед, шумо мардак бошед, шумо я бор бинед Тоҷикистон чӣ гап хабара, намедонед шумо дар намери Россия чӣ медонад 30 сол шид, 40 сол шид. Бира ободира нигоҳ кунед я бор. Ободира бин. Ободира Мумкин зай як бор саид гап занем? Алло, алло. Мебахшӣ, як секунд дига ҳам ободира Як этажои минут баланд гап баланда назанам, мебирам. Зай саид кардак, бародар. Ҳама ҳаму этажои баланда зай саид кард. Гирифтан зиндонш кан. Ҳамаи равшанфикрро, олимонро зиндон кан, бадбахто. Инам хеле виноват будан, зиндоншо ами кадомеш лишний гап против Виноват давлат набуд. Хести против давлат хести, агар бачаю чаш бошӣ, мебаранд маҳкам, шаҳр нест ки. Дар баха 78 чӣ гуноҳ дошт? Там, право. Алло. Бегуноҳ, бегуноҳ ягон каса просто так набаранд маҳкам, ягон кас просто так набаранд маҳкам. Алло. Меованд айб такиам ягон кор кардагӣ. Гап зан, гап. Бифармо, бародари Ислам ТВ, бифармоед. Салом алайкум ба кулли мардуми тоҷик. Ман яде сухан мекунам, мебурам, мерам. Овозаи ман рафтеста? Бале, бифармоед. Ана марам, короче, дар ҳами чизи шумо хуш, ҳамо бародари мухолиф гап задеса, рост мега ҳамо. Фаҳмиди, ман Москвада кор мекунам, Москвада. Ана чӣ хел бугум? Дар кор нест айда ҳами хеле коротон. Агар ҳаматон ҳами рафтан наметавонед Тоҷикистон. Мерен дига, ҳаматон меқафан зиндон. Бо дакошакаш. Баъд дар бораи меган хизмат гуфт. Тоҷикистону хел ба ӯ хел ҳами хаб кунен, ягон Баъд кас дар ягон бораи чиз хизмат намеган, тинҷ гуфтум. бигардем. Баъд баъд дар бораи хизмат меге, хизмат, хизмат, хай, мисол ман нарам, ту нарам, ба кӣ мерава хизмат мекунам? Бародар, як лаҳза, бародар муҳоҷир, шумо ягон ҷавоб дорем ба ин бародар? Суҳбат. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Алейкум салом. Бародар, мегӣ ки хизмат мо нарем, вай нарава, ба ки хизмат мекунад? Хизмата авлоди унамон пешвод кунанд. Фаҳмидӣ? Авлодаш кадеста, э 25 сола авлодаш хизмат кадеста, бо чӣ то мехоҳад? Тавристон кадеста. Ҳами касе хизмат Ин намекунад, хай ободира чӣ ки кунад? кард? Шумо карден, он марда када, ки кард? Дар куҷо вай обод када? Ба пули халқ обод кадагиай. Ягон чи халқ накарда, чизе када, худаш Чи када. хали халқ? Ҳами ту чӣ Бародар, кадагӣ як нести як дар минут. Тоҷикистон? Ту ягон сумроӣ кадагӣ нести Ма чизе кадам, Тоҷикистон? бахма кадам, бахма О, кадагӣ, ба худ ба ягон када кас ҳамон накардам. банк рӯй Марда мекунӣ, айшоти ту хурдеста авай. Бо пула мераванд хонагиҳо, мегӯям, ба фикрам намераванд ҳукуматиҳо бигиранд. О, ҳамун пули тура вай оборот метия. Ягон чи на, ман ҳамин рӯй кунам, сразу Процент намегӯям айрӯи ту сол беста ту намои мара гӯш кун. Ту я гуфти гапо, процент ҳемети, айҷа ай банке рӯй мекунӣ, вай ӯ мегира процента, фаҳмидӣ? 100 рубл, 50 рубл чӣ мешавад? Ҳам марда 100 кор рубл мекунад, анака 2 бизнеса. миллиона ҳисоб ку, 2 миллион, мара гӯш ку, 2 миллион ҷамъ зарби 100, 200 миллион мешавад. 200 миллион ба як вай даромад дорад. Чӣ хел 100 миллион зарби 100? Айна Бародар, чанд сум мешид охир? Бародар аз дохили ватан, шумо чӣ мегӯед, бифармоед. Бародар, Шояд ма аҷа ҳами падпа одам дорӣ. Да ма ҳами душмани нестага, мухолиф да Душмани мегӣ ки мухолиф. Гӯш кун, мегӣ ки ту, бародар, мегӣ ки хаб кунӣ, ҳами хел сару тохам гарде, а гӯш кун мара, ту агар заррае дар баданат ин ҳами виҷдони мусулмонӣ дошта бошӣ, ина ман дар дохили кишварам, гӯш кун, ибаи қадар зулм кардесиян миллати бечорара, халқи камбағалда зулм рафтесай, ту бо мегӣ ки хаб кунӣ, ҳами хел дальше рафтан бигирӣ, а ина мо хаб кардем, а бо дальше ҳами 20-30 соли дига бо ҳами дар сари мо ҳам хел рафтан бигиранд ӯ. Ҳамин тида ягон кас зулм када? Охи, мада накардиам, бародарои мада кардесиян, е мардак, миллати мада Бародарои ту зулм барои чӣ кардесиян. зулмшон кардагиан? Просто так бародаро ту рафтиян, зулм кардиян, не? Инам хел Е против бародар, лишний гап гӯш чаби. кун мара. Ягон каса незашто намебаранд, маҳкам намекунанд. Ҳамин гуноҳ кардӣ, мебаранд, любой кас гуноҳ кард, тамом. Иззат Амон чӣ гуноҳ кард? Иззат Амон чӣ гуноҳ кард? Қалобӣ Иззат мекард. Амон ҳам гуноҳ шаюфтагиан. Э Қалобӣ бародар, мекард, чӣ кор мекард, хизмат намедонам. Гӯш кун мара, ман инами хел инами гапа дар ту мегӯм, хизмате ки Иззат Амон кардае дар 30 солуш. Ин ҳамун одаме ки ту ай пуштиш дифоъ кардасти, ҳамун одам ҳами хизмата дар давлат, дар миллати тоҷик кардагӣ нестай, ба ғайр аз зулм. Е бародар, ту чӣ Ман ба Иззат ҳаққа Амон масъала ягон чӣ намекунӣ? дидагӣ нестам. Ту Ман надидӣ, тарафдори Иззат ту Амон нестам. гӯш кун, ту надидӣ, неким дигар бародарои мо дидагианд, бародарои ислом, мусулмоно Ман дидагианд, ҷаноби тоҷико олӣ дидагианд. шукр ки ободӣ ватан дидагиам. Чӣ обод Иззат кардаи Амон ягон ҷаноби дидагӣ олӣ? нестам. Гӯш кун ара, ку бугӯ чӣ обод Охе кардаги одам, ҷаноби нами олӣ? ободӣ Тоҷикистон ҳамаш ҳаму арда кардаги. Ки шумо кардагӣ? Валло биллоҳи ҳамара тоҷир, гӯш ку, гӯш ку бародар, ҳамара тоҷиро кардагианд, бо ҳамун одамое ки ҳамун ободиро кардагианд, ҳамаш дар кунҷи зиндонанд. Э, чӣ ба ту гапи дурӯғ мегӯӣ? Ягон кас зиндон нарафтагӣ, кадоме кардагӣ хурда гаштеста уна мардако Ҳами кадан Зайд Саид, мехӯранд гӯш мегарданд. кун ара, ҳами Зайд Саид ҳам қа сох, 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 киҷошӣ? Умед 88 хизмате ки дар мардум мекард, киҷошӣ? Мурд. Ваҳо казо ва дигароне ҳастанд ки ҳама ай ватан фирор кардагианд, гирехтагианд, ай дасти чӣ гирехтагианд? Аз дасти ҳами зулм. Ай Чӣ дасти ба фире беақлишон, ай беақлишон. Чӣ ба О, иқа ту ба мардам ақл гӯш ҷайёфта кун. хӯрда? Гӯш кун Э, як бародар, ту минут ба бародаро ақли. гап занем. Гӯш кун, гӯш кун, як секунд гӯш кун бес. Ҳамин зиндагӣ ки тенҷай, ободай, ништиякай, барои чӣ 2 миллион муҳоҷир мешавад? Хай мардума мефура иҷа кор мекунам, мефураш уҷа ягон кас тра маҷбур рӯй мекунам Э Москва ки бира. мардак, ҳамин ту да мефора дурай падару модарат биё, дурай фарзандо дар ғарибӣ омихе азоб кашона шагон муҳтоҷ як билад рӯз шави ту да мефора? Ин насиби да чизе боша, форида нафорида намебинӣ. Насиб ҳамин фақат дар ҳамин чизи Хай муҳоҷир шуморо буда, ҳамун ислом бесе ба муҳоҷир бесе бояд як гапи азоб дига. кашад. Шуморо кӣ муҳоҷир кардага? Худтон. Эмомалӣ Раҳмон муҳоҷир кардагиай моро, э душмани Чӣ ба муҳоҷир. да Ту вақт чӣ гап нахонден, мезанӣ? э? Чӣ ба да вақт нахонден? Хеле Баъд душмани нахонде, муҳоҷир нест. мемета. Хай чӣ ба Ту кор гӯшаи накардӣ? тоҷак хеле дар Тоҷикистон 10,000 доллар як ҷора мегӯянд. Ҳамин калағас Эмомалӣ Раҳмоне. Дурӯғ мегӯем. Хеле дурӯғ мегӯм. Чанд касо одамои 10 диплом қад дар Россия омадан дастройка кор карданд. Хеле дурӯғ мегӯм. Ту фақат ҳамин О килмати шумо шумо э мезанед. Шумо просто против давлат аки як шайтонӣ ки ягон Давлат читон намегзара. Эмомалӣ Ишол Раҳмон 100 соли давлат дига нест. бизанен. Давлат пеш бису гӯш ки бехалқ Эмомалӣ Раҳмон давлат намешавад. Бехалқ Эмомалӣ Раҳмон як никто одам аст. Як никто аҷо ҳамаи Э халқа шефай муҳоҷир кард. шеф, шери нарай, шери нар. Муҳоҷир худат чидаги ака. Ту нахондӣ, на ман ба калам мегӯям, нахондам. Муҳоҷир Омадам мара кор Эмомалӣ кардастам. Раҳмон кардиянд. Биси Оя гӯш кун, золима. муҳоҷир мара Асра Эмомалӣ нага, ту Раҳмон худат худат кардиянд. муҳоҷир. Ту Илтимос, бачаи як мо ба минут гап 400 занем. биси гӯш кун, бачаи мо ба 400,000 доллара мошин мегардад, халқ дар наҷа азоб мекашад. Боз Мардако мехезӣ айшоти мегӯӣ ки ай ай боз фоидаи шумо ки ай меоед, меҳнати биси гӯш кун кардагишон бародар. мехӯранд мегарданд. Мегӯӣ Э, ки як бор қавраи ма ҷамъ шав меҳнати боз ма шуморо худаш кардагиай. 5000 олик як мегирад, 100,000 сомон мезадам. Дига поя рӯз. Метавонам. Бачаҳо ҳамун аз куҷо меоранд мошинаи 500,000 доллар? Айшати мо халқи муҳоҷир. Вақтша ӯ Э калағаз мардаки гуфт, хуб ман як оташ трактор президент дорам. хуб ганда Президент, президент президент ай бояд давлат биги дадича биси гӯш ки пул надошта Ай президент бара бошад бояд тира биги давлат бухара аст. бая э ота бача бугу, э охи ота э бугу бародар. бигард, Рустама язна бугу. Язна тай Рустам, Мегандум язна соз гап тай. соз гап занем ки кадоме табо чӣ коре накунам соз гап занем. Э ма ту Э, ҳам чопика гуфтаестам ки гӯш ту ҳами агар накунед. Блядь, ман намедонам қад ту даюс вор чӣ хеле гап занам. Ин як беномус буда. Зани тоҷик ҳар даҷа туалет бушава, духтари тоҷика панҷсола реҷа насилват кунам бикушан, ҳайда мард форнам тари одаме ки бо ба пишти як даюс Эмомалӣ дифоъ мекунӣ. Била то чӣ дараҷа шумо иқа даюс шудагиян, кур шудагиян ки намебинен аҳволи муҳоҷира. Э, и Имрӯз бародаро, кимчизи ё намезанем ки ё мо шери акашона, нар акашона шери дар нар давлат кор мекунанд, буромада иҷа дар Я э ман ягон кас на давлат кор намекуна, чизе ки ҳақиқата бояд Ба бигӯ. номи Аллоҳ ту муҳоҷир ҳақиқати бошӣ, чия гапа бача? намегӣ. Муҳоҷирам дар стройкае, ман ягон чиз зурм наомада, дурӯғ намегӯм, ӯ кӯдакера Ба мегӯ ки номи Аллоҳ қасам, ту муҳоҷир бошӣ ку ҳеҷ вақт пуштиро намегирӣ. Муҳоҷирам. Медоне зулмай. Зантало қасам хе бача, зантало қасам хе ки муҳоҷир. Ман зан надорам, ман зан надорам, муҳоҷирам. Охир дами аблавара би ҳар рӯз дами дина нишон дод, диди чӣ хел ранги меги ки аз он каса киштай. Одам шану хел мебарам. Ҳеҷ не бародар, агар калай мара бигирам ту ман гапи ҳақ ҳамин муҳоҷир бошӣ ҳеҷ вақт ин гапа намегӣ. Муҳоҷирам, дидем, дастройкаям. Муҳоҷир чӣ ба ҳоҷи? Ҳамин ту муҳоҷир чӣ тура муҳоҷир карда? Имомали Раҳмон не бародар. Не, ман худам худам муҳоҷир кардам. Нахондам, маҷбурам кор кунам. Хай, агар ки бародар, агар ҳамин қариби ту нахонда бошӣ ва дигаро пишти дигаро гардан, айда набуро анҷа бира дар ҳамун стройка кор кардан ки мо лиш на Эмомали Раҳмон норозӣ не бародар. Медонӣ амира. Шумо чӣ ба норозӣ? Не, нахонде азобша мекашӣ. Не, ҳамин ту да маъқулай ки мисол 18 сола поён масҷид намерава, сатри модароро мегиранд, намоз та намемонанд. Ба дурӯғ ай гапҳо дурӯғ ай. Сабақ Ино ҳамаш чӣ ба и дар киҷо меам хеле қонун дар киҷое ку мекунад тура худо кур мекунад ба ин гапи дурӯғ. Чӯ ай 18 поён намемонанд масҷид рава, ҳамин дурӯғ ай. Одами мекардагӣ мекунад, одами мехондагӣ мехонад. Намемонанд дари масҷид, дар ҳар як дари масҷид мераванд, местанд милисо, намемонанд будро штраф мекунанд. Дурӯғ ай. Охир дами як ҷои мо, данами як кӯчаи мо се масҷид ай. Чӣ ба хеле гапи чап нест, фақат дами шумо. Анам гапи чап ҳаст. Шумо зувона дуруст карда лесидесте, намедонам барои чӣ. Шумо просто кур мешинед, кадом ҷо ношукрӣ ватан мезанад, куртон мекунад. Анами Эмомалиро кур кардия ки ҳоли зани ҳоли зори муҳоҷирро намедонад. Эмомалиро кур кардия ки 70 домода 80 та чизи қади дар ҷони халқ задия одам. Дар ҷони ягон кас задагӣ нест, шери нарай мардак. Шер боша, шер боша, як дафъа гид мешид дар ҳамин Питера дар ягон ҷо хати муҳоҷиро во мехӯрд, медем ӯ шера чикорш мекард, рӯбаш мекардан ҳамин муҳоҷиро, натури рӯбаш мекард. Агар мардак боша ба Найҷера бияду бия пеши муҳоҷиро нигоҳ кунад чикор шуд. Э, охе, ака як инами як стройчики айдаст ту чӣ мея охина? Ту против я давлат гап задӣ ки дар пишти камера мардаки. Гапи ҳаматона мебурам, ма саросима будам, ма мебурам саросима таракам, бахшиш ҳаматонда. Аммо мардаке ки дифоъ ай президент кадестай, бовар ки агар дилма гирифта кам хеле беномусиву номардиву дарам падари президентам нала дар падари там. Ба худо нахо и қадар беномус бошӣ, иқа хоҳарои мо, иқа модарои мо дар иҷа азоб бикаша. Ту як бор тамошо ки интернета чӣ қадар азоб додестаям президент. Ту мегӯӣ ки президент обод кард. Президент вақти президент шиданаш дар кисаш чӣ оварда буд? Ай молу мулки падараш обод карда буд. Ин қадар заминҳоро фурӯхтаистааст, ин тарафша ду табоға сохтаистааст. Дар сарам бизанам ӯ боғама ки ҷои кор надошта бошем, дар ғарибӣ биёем азоб бикашем. Чӣ кор кунем? Ду та сехи дузанагира мекуна, 60 занака мебара тамом. Ин қадар занакҳои гуфти гапҳо ки бешӯву бесоҳибо киҷо мераванд? Ку ҷавоби мара бите, ин қадар гап задести, ку ҷавоби мара бите? Ҷавоби ту шукр бура, вазифаи занак дар хона шиштан ай, вазифаи занак кор кардан нест дар ягон ҷо. Худо иззо бикаш, ту номус ку, ту шукр бура, ту номус ка ҳамин гапи гуфтагита. Ту ин очай ту шукр кардааст, чӣ кор кардааст? Ту шукр бура. Очай ман шукр карда хона дар шиштагӣ ай. Як тай дига, бо як тай дига худо нишоната ки бо ранги твори беномус набзанем, бо гуфти гапҳо ки бо президента пасхалӣ мекунад, президент ламон кунад. Ранги твор ягон беномус бошад, амтари дар тай президент лад мекунад. Изо бикашен камтар беномусо. Бародаро як дақиқа, бародаро, хоҳаро як дақиқа. Апа як, апа як дақиқа. Алло. Фармо бародар, садои шумо аст. Чоплус куҷо шид? Рафтак? Биромадак ба фикрам. Хуб, ба гуфтанием ба бинандагои ҳамин барнома ё ки хоб бародар душмани мухолиф, шумо мегӯянд ки ман муҳоҷирам ва дар айни замон тарафдори Раҳмоновам, тарафдори ҳукумати Раҳмоновам. Хуб, мо тарафдори ҳақиқатам, тарафдори Раҳмонов, шери нар. Хуб, воқеан ҳақ дорен, тарафдори Раҳмонов будан ҳақ дорен. Мо ба тарафдории шумо ва ба фикри шумо эҳтиром қоилем. Хуб, воқеан ҳар як одам дидгоҳаш ва назараш ҳар хелай, метавонӣ тарафдори Раҳмонов будан. Хуб, и маълум мешавад ки ҷавонбинии ту, фикри ту ба ҳамин қа мераса. Мисол, Раҳмонова ту ба худат як пешво мехонӣ ва ба худ президент медонӣ, ту да ҳамин қаш басай. Пас маълум мешавад ки барои ту, то есть тура ҳамин устраивать мекунад. Як одаме ҳастае ки ба телефони мисол чормағзканак мегуфтем, нокиое ки будан ку, мисол сенсорный нестан, як телефонои кнопкаган, ба ҳаму кифоят мекунад, ҳамура истифода мебара, ҳаму барои он басандай. Ва одаме ҳастае ки телефони экрандори сенсорный истифода мебара, барои кнопкадоро аллакай кифоят намекунад, барои телефони сенсор дар кора. Хуб, Раҳмонов як одами кӯҳнай, ай давраи Иттиҳоди Шӯравӣ мондагиай. Ту мехоҳӣ ки ҳамура ҳамчун президенти худат бона ва тура идора кунад дар болои сари ту. Мо намехоҳем. Хуб, дигарро ҳам намехоҳанд. Имрӯз бисёре қисми ҷомеа намехоҳанд ки Раҳмонов идора кунад давлата, барое ки Раҳмонов аллакай кӯҳна шидагиай, фарсуда шидагиай. Ва мо хуб, бародаро, бисёртар кӯшиш накунем ки қатъи тарафдори Раҳмонов баҳс кунен. Хубтараш, бале, мо эҳтиром дорем ки шумо тарафдори Раҳмоновем, бигзор тарафдори ҳамоам бошен. Мо да маъқул нестем, мо да чи президенти нави ҷадид дар кора ки давлата идора куна, хуб куна. Хуб, давлата ба сатҳи Русия бирасона, иқтисодиёти Русия, давлата ба сатҳи иқтисодиёти Европа, Грузия ва дигар давлатҳои пешрафта бирасона. Ҳама хел фикр кардан лозим. Мефоратон ҳама хел бирасонаш, мефоратон ки бирасонаш. Ғам натен мардума, миллата ғам натен, миллата гумроҳ натен. Пешрафта давлат. Хуб, бале, мефорамо. Гӯш ки бародар душмани мухолиф, гӯш ки як дақиқа. Мефорамо не ки мо ӯро муҳлат додем. Мо ӯро муҳлат додем. Чанд сол? 30 сол. 30 солае ки ӯ аллакай вазифаашро иҷро намекунад. Шумо вақте ки як студент вазифаи хонагиро иҷро накард дар муҳлати додагитон, чӣ кор мекунед? Ждать мекунед ки хай иҷро мекунад? Не. Ӯра хориҷ мекунед, ӯра умуман ки баҳои пастш мемонед ё ки аз донишгоҳ хориҷ мекунед. Иам ба монанди ҳамоа. Раҳмонов чанд солае ки идора кестаи давлата, ягон ваъдаи кардагиша ба ҷо овардагӣ нестай. На раҳи соз дорем, на экономика ва иқтисодиёти соз дорем, на зиндагии соз дорем. Чӣ хел раҳи соз надорем? Шумо дидагӣ ҳастед Тоҷикистон аз 100 солаи охир дар вақти Тоҷикистон дидагӣ нестем. Не, мо дидагием Тоҷикистона. Якним, хуб, 1.5-2 миллиони Тоҷикистон дар Россия муҳоҷиранд, ки ягон давлати дунёро иқа одамаш, иқа фисади аҳолӣ дар Россия муҳоҷир дора, узбак дора. Хуб, гӯш ки, ҳама миллат гӯш ки, дора. Чанд фоизи аҳолии Ӯзбекистон муҳоҷирай? Мумкин ахмонда зиёд бошанд. Масалан, ман не, зиёд нест, нигаҳ 35, нигаҳ ин гап дар бораи дута чортане, 35% аҳолии Тоҷикистон муҳоҷирай, 40% аҳолии Тоҷикистон муҳоҷирай. Ай 9 миллион, 2 миллиони аҳолии Тоҷикистон муҳоҷирай. Ай Ӯзбекистон чанд қадарай? Аҳолии Ӯзбекистон 40 миллионай, 3 миллион ё ки 2 миллиони Ӯзбекистон муҳоҷирай ё ки 1 миллион. Чанд фисади аҳолиша ташкил мекунад? 1 ё ки 2 ё ки 4. Ай мо 25 аҳолӣ мекунад. Хай аҳолиш зиёда, зиёдш омадаги. Ай мо ки кама ҳам зурш намерасдагиш, мия аз зурш мерасдагиш ҳамунҷа корша зиндагиша дидан мегирад. Гӯш ки, гӯш, як дақиқа бестак. Фоиза мо нигоҳ мекунем. Чанд фоизи аҳолиш муҳоҷирай? Мо зиёд камша не, бигзор зиёд боша, не ки аҳолиша чанд фоизша ташкил мекунад. Мо инаира нигоҳ мекунем. Мо 10 миллион аҳолӣ дорем, 2.5 миллионмон муҳоҷирай. 25-30 фоиза ташкил мекунад. Ин хеле гап нест. Тари мардума фанда фиреб накунед. Ё фиреб мекунед, ё дидгоҳи шумо ҳама қадаре, ҳама 2 миллион гӯш ки 2 миллионаш муҳоҷирай. На шумо гумроҳ кунед, бір шава бо ҳам 2 миллион дига бумра чӣ? Чӣ 10 миллион Ки намебара, ҳеҷ намекушад? вақт Тоҷик намебара. тоҷик ҳам мекушад, ягон кас зарар намекунад. Ягон кас он каса Ки 25 намекушад. сола Раҳмонов Тоҷикистон давлата идора оҷаз 25 сола ба худ омадагӣ нест. Гӯш ки, гӯш ки, ба худ омад наомад, ту мара иҷа афсона нақл накӣ. Сингапура нигоҳ ки, дар давоми 30 сол чӣ хеле шидагиай. Дубая нигоҳ ки, дар давоми 30 сол чӣ хеле шидагиай. Грузияра нигоҳ ки, дар давоми 20 сол чӣ хел ба чӣ табдил ёфтагиай. Дар соли 2000 Грузия айнан Тоҷикистон буд. Одамрабоӣ бисёр буд, ҳамаи чиз кушокушӣ бисёр буд. Ҳозир чикор кард? Дар давоми 10-20 сол ки Саакашвили чӣ хелш кард? Ҳозир дар Иттиҳоди Аврупо дохил шудааст Грузия. Хуб, як масъала. Дуюм, дар бораи ҷанг мегӯй, дар Тоҷикистон дута ҷабҳай, дута группаай. Авлоди Раҳмонов халқ. Авлоди Раҳмонов 100 нафар ё ки 1000 нафарай. Халқ 9 миллион, 10 миллионай. Халқ қатъи авлоди Раҳмонов ҷанг намекунад ҳеҷ вақт, барои ки авлоди Раҳмонов бениҳоят хурдай. Просто мардума фиреб карда гаштаанд. Итари ягон кас қатъи он кас ҷанг намекунад. Иҷа мазлуму золим ҳастай. Золим авлоди Раҳмоновай, мазлум халқи Тоҷикистон. Шумо просто ҷанг медозед мардума. Ягон иҷа ягон гап Қатъи ки ҷанг медозем? Қатъи ки ҷанг медозем? Қатъи ки ҷанг медозем? Бародари мо фикри дигар бародарорам бипурсем, ку дигаро чӣ фикр доранд? Бале, қатъи ки ҷанг медозем? Савол ҳамия. Қатъи тоҷик, тоҷик ба тоҷик ҷанг намекунем. Қатъи ягон кас не. Ҳамаш дар Россия. Ҳамаш дар Россия. Агар Эмомалӣ Раҳмон дуздӣ ғоратгарӣ накунад, агар Эмомалӣ Раҳмон дуздӣ ғоратгарӣ накунад, дар Тоҷикистон ин қачӣ намешавад. Халқ ба муҳоҷират намеояд. Айни президент шуд, сири модарш қасам хӯрд, ки як акай тракторист дорем. Ҳозир ӯ калаға зад, ба ҳама чиз расид. Ҳамаи бойгари Тоҷикистон аз дар буд, дар Швейтсария ҷо кард. Хуб, дигар бародароам назарошона биган, фикрошона биган. Марҳамат, бародар Абдураҳмон, фикрта бугу дар муқобили тарафдори Раҳмонов. Бародар Абдураҳмон, мо шуморо намешнавем, микрофонро хомӯш ай. Гап за, бародар Диловар, гап за. Салому алейкум. Бародар Диловар, ва алейкум ассалом. Сухан ки дар бораи хуб. Ва алейкум ассалом. Мавзӯи, ташаккури зиёд, мавзӯи имрӯзаи мо аслан дар бораи Иззат Амонов Ҳувайдо. Кия буброреш, бовар ки мардума девна карда гаштай. На савод дорад, на мега бесавод. Бесавод чӣ кор мекунед дар инҷо? Инҷо ҷои мардакои басавод. Бирор гумаш ки чӣ гапа, гапи ҳамира вақт вақт карда мешина, гӯш мекунем, местем. Ба шумо ҳамиха гап доред, тамом. Бирориш гумушку ва канала барои шӯй казе. Ин канала барои ту тӯй накардем, бародар. Мардум рози дилша бигам, чихе гап мезана, гап задан бигира. Ба шуморо гумш кунен, ёрам буброрам, барам ба чӣ? Не, бародар. Бале, бародар. Гап нестай, барое ки не, гап дамира. Мисол, касера мефорад, сини уси гап мезана, касера мефорад, сини уси гап мезана. Шумо хеле гап неста. Гап гап туғрия, гӯш ку, бародар. Не, мисол, шумо пушти мухолифоен ку. Мо мегӯем, ки буги гумушку, дафишку, хелишку, хеле гапҳо неста. Не, охи баро. Бале, бародар, бародаро, сари мавзӯ биёем, сари мавзӯ биёем. Майли, он кас дафт нашава, он кас гум нашава. Марҳамат, Ислам ТВ, чӣ фикр дорӣ, чӣ пешниҳод дорӣ? Якм, ма фикри ма бисёр, якм ҳар як тайра гуфта бишину. Худат то ҷои ман медонам, тарафдори дилам баланд шидан мегирад. Худат то ҷои ман медонам, тарафдори Раҳмоновӣ. Хуб, а Ютуб тамошо накунем, бародаро, Ютуб бикушем. Гап зане, хай, ягон савол боша, гап зане. Не, худат тарафдори Раҳмоновӣ? Бале. Ютуби кадоми гирёнай, бародаро, бикушенаш. Хуб, чӣ чӣ мекунӣ? Ба чӣ, барои чӣ тарафдорӣ мекунӣ? Чи аст сабаби тарафдорӣ кардан? Хай, мисол, ака, чӣ хеле ҳамин ватана пас задест, ира ба ҷанг духтест, вая ба вай ҷанг медозед. Хуб, ватан чия? Маънии калимаи ватан дар пеш чӣ аҳамият дорад? Шуморо тамоми давлат мебинад, тамоми давлат. Ҳамин шумо ҳазор бикунед, ки айдистон ҳеҷ чӣ намеояд, медони, ҳамин сартона просто дар бало мемонад, тамом. Фаҳмидӣ? Ин ҳамин Иззат ҳамон чӣ гуфта, ман 10 000 қатӣ мерам. Кани 10 000-ш натонисту бурданаш. Мо метонем ба навбат гап занем? Мо метонем ба навбат гап занем? Бале, бале. Хуб, саволи ман ҳамин ба шумо, ки мафҳуми ватан барои шумо чия? Ватан чиро ифода мекунад барои шумо? Кияй, чияй? Чӣ хел ватан чиро вай мекунад? Ватан ватани ма, хоки ма, Хуб, замини ватан ма, шумо шумо мара модари ма. Ма барои ватан хизмат Хуб, мекунам, шумо мара хизмат гуфтед. кардагиам. Хуб, пас мо против ватан гап задем ё ки против Раҳмонов? Хай, против касе ҳам боша гап задесте ку. Раҳмонов, Раҳмонов чӣ гуноҳ кардаяму, мисол? Хуб, Тоз ман дар мегум куҷое, барои дар ту чӣ Россияи? гуноҳ карда. Не, Бародари Дар ма Россия, на? Хомӯш кунем. Бале, бародар админ. Моро Хуб, муҳоҷир кард. Ҳеҷ ка, ҳеҷ кара муҳоҷир кардагӣ нест. Касера форидаеста, говша фурӯхтаеста, хонаша фурӯхтаеста, омадаеста. Хали гап Хуб. неста. Ҳозир агар дувним Хуб, ҳазор гӯш ҳам ки боша ойлик, дар Тоҷикистон ягон одам кор намекунад. Бародар. Дар ҳамонҷо уже мардум омӯхта шудага, хӯрдану гирифтана дидагиан дар ин Москва. Як Дигар дар хали дақиқа, якним бародар. ҳазор, 2000 дар Тоҷикистон кор намекунанд. Ҳамаш бона Як шудага, дақиқа, бародар. завод нест, фабрика нест. Мара Гап занед. Мара гӯш мекунем, бародар? Хуб. Бале, бале. Шумо як, шумо вақти як кӯдак таваллуд мекунед, хуб, кӯдака тарбияи дурустш намекунен, мегзорен, ки кӯча бирава, мегзорен, ки хуб, ман қати дуздо, қати ман раҳзано бишинаву бихеза. Хуб, пас кӯдак ба 20-солагӣ мия, шумо кӯдака гунаҳгор мешуморен ё ки худта худтона? Дар пеши кӯдак кия гунаҳгор, шумоен ё ки Бародар, метавонем ҷаз мисол, вақти садои кӯдактон зани дузд муҳоҷира мешава, раҳзан мешава, дар ӯ ҳолат Алло. Алло. Кӣ гунаҳгор мешава, шумо ё ки кӯдак? Хуб, бале, зани муҳоҷир, марҳамат. Ассалому алайкум. Сухан кунед, апа. Ассалому алайкум. Алло. Марҳамат, ва алайкум ассалом. Овози ман хуб омадест? Ва алайкум ассалом. Ман як зани муҳоҷир ҳастам. Марҳамат, апа, мо шуморо мешунавем, шуморо намешунавем? Шунавида шунавида истодам. Ҳозир камтар пеш хеле кӯшиш кардам, ки Овози шуморо мо хуб мешунавем, марҳамат, гап занед. Гап зада истодам. Ҳамун кас гуфт, ки вай занаки ҳуқуқи зану мард баробар нест, бояд шавҳар карда дар хона бишинӣ. Вай зани бечора ҳам хел гапҳо зад. Ҳамун мардак ҳамин студия боша, гапҳои мара бишнава. Ман модарам 52-солаям, бо шавҳарам омадагим, бо аҳлу оила, кӯдаку қатъӣ омадагим. Хай, зур омад, омадем, шукронаш мекунем. Барои чиз мега, ки вая ки шавҳар, ҳаққи ту шавҳар кардан, хонаи шавҳар дар шиштанай. Шавҳар, фарз кардем, шавҳарш мурдагӣ бошад, фарз кардем, ки шавҳар надошта бошад, падар надошта бошад, вай маҷбур шуда коркунӣ омадааст. Суханоша фаҳмида гап зада наметавонад ӯ кас. Ӯ кас ё ки ӯ зан, ё ки ман, ё дигар дигар ранги вай ё дуз нестем. Мо ҳам тиҷорат доштем, дуздӣ карда натавонист шавҳарам, халқ ба дилаш сӯхт. Ҳар рӯз акаҷон, қарз диҳед, рӯзам бигзара, акаҷон, қарз диҳед, рӯзам бигзара. Мо банкрот шудем барои дилсӯзимон, ки халқ нон биёвад, дар ҳамон давра бихӯрад. 12 сол шуд биромадагӣ, омадагием. Бо ҳаққи зану мард баробар нест. Мо пешвои миллат майли, пешво пешвои хутон, пешво пешвои ҳамин шумо. Мо дар хел пешво дар кор нестай. Пешво, пешво камтар дилаш бисӯза, ки муҳоҷиро, занои бечора маҷбур шудагӣ омадагианд. Дина шаб ман шабона кор кардагим, занаки 52-сола шабона кор кардагим. Якта бачаи 2000-ум таваллудаш Чӣ хеле ки дар деҳа одамо ғелбол мекунанд гандума, иҷа хуча ғелбол кардан донаша гирифта истодан. Хоб бурдеста бачаи бечорара. Ман холаҷон 3000 равон кунам, ки падари мара гуфтестам, ки 600 сомон барои писарат нест, гирехта рафтагиай, ҳар дар 3 моҳ пас, 3 моҳ пас 600 сомонӣ барои давлат дода мешавад. Агар дода намешавад, ба суд кашида мешавад. Боз забоношон дароз кардагӣ гап мезананд: ватан хуб аст, ватан обод аст. Барои чи ватан обод бошад? Барои чи як падаре ки аз ҳудаи зиндагӣ намеброяд, маҷбур шуда писараш мактаба буд кардааст, гирехта омадааст? Барои падарам маиб аст, кор кардан наметавонад, мо дар хона шашта фарзандем. Боз забонашон дароз кардагӣ: ҳаққи зану мард баробар нест, шавҳар карда дар хона. Ина мо ҳам шавҳар кардагӣ. Шавҳари ман як марда ки маълумоти олӣ дорад, худ маълумоти олӣ дорам, красный диплом хати буд кардагиай. Барои дуздӣ кардан натонист, МВД ра партофта, барои хӯрда натонист, дилш сӯхт. Ҳақиқат будан бовар кард, ки ҳақиқат нест. МВД кор кардагӣ, университет кор кардагӣ, ҳақиқат набуданаш партофт. Барои гуфт, ки ман дуздӣ кардан наметавонам, ман дузд нестам, ки халқа дуздӣ карда хӯрам. Бо ин кас дароз забонаш дароз шуда: ҳаққи шумо шавҳар кардан, дар хонаи шавҳар шиштанай. Камтар фикр кунад, аз Аллоҳи бузург битарсен. Ҳамун ҳукуматдоро аз Худованд битарсанд, ки чӣ қадр қудрат ҳамун пешвои миллатшонай, падари миллатшонай, намедонам вай кая дар сари давлат шидана, бидона, ки вай ба қудрати Парвардигор дар сари давлат шиштагиай. Аз Худованд шукри Худованд кунад, ки дар сари қудрат шиштагиай, халқа ихел зулм накунад. Мо ҳам фарзанд дорем, мо дилмо ба фарзандои мардум месӯзад. Ман ҳоли фарзанда имшаб дидам. Чӣ ба мардум ин хел гапҳо мезананд? Мардум хам накардан наистанд. Як завод кунад, ғелбол кардааст ҳамун бача, то саҳарира бечора ғелбол кардааст. Дили ман модар шуда, ман гуфтам: модари шумо агар траҳми ҳолата бина, ҳамун суме ки равон мекунӣ, ӯ сума дига модари ту намехӯрад. Гирьям омад то саҳара. Ман ҳамун бачаро, ман гандума хуча рехтам ва ғелбол кардагиай. Ман зани 52 сола, соҳиби дута сета набера қатим дар шаҳри Русия. Забонаш дароз гап мезанад: ҳаққи зану мард баробар нест. Ҳаққи зану мард баробар аст. Ягон кас гуфтагӣ нест, ки ҳаққи зан баробар нест, шавҳар карда бишин. Шавҳар кардем, ина мо шавҳар кардем, ина шавҳар дорем болои сар монда. Зур омад зиндагӣ, айҳудаи зиндагӣ дар уҷа натонистем. Як тиҷорат эла кардем, ба халқа фақат қарз додем, қарзомона бо ай дасти бечора камбағал гирифта натонистем. Хонам дар ҳамаи чиза додем. Шукронаи Парвардигор, боз сад бор шукрона мекунем, ки ба ҳин рӯз расидем. Камтар камтар ҳамин суханои амёра шунида, ман асабонӣ мешавам. Агар не, ман шабона аз кор омадагӣ бояд сар ман мемондам, хоб мерафтам. Ҳамин интернет-лакни фақат меброяд, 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 ҳақиқат меброяд. Вақте ҳақ омад, ботил худаш нест мешавад. И дар Қуръони Шариф омадагиай. Камтар бес ҳамо ҳар касе ки барои пешвои миллат меброяд, гап мезана, чӣ қадар гап зана, ҳақ модароро хеле пас назана, занакора пас назана. Рангиҳо маълима ки дар соати 2 шаб дар мактаб баромадааст: ман 800 сомон мегирам, ман ҳам маълимаи физика математикаем. 800 сомон қати чира буд мекунӣ? Бо маҷбури ягон ҷога ягон талабара маҷбур кунӣ, ки 100 сом, 50 сомон биёрӣ. Барои ҳамин ҳақиқата гуфтам дар кор: занои муҳоҷира пас назананд, ҳама занои хубанд. Ягон занак дар инҷа шлюха нест. Ранги писар динагу ки шлюхаанд, ягон кас шлюха нест. Зано маҷбур шудаги омадагиянд. Зани бечораро ту шавҳар кан, очаи ман дар хона, очаи ту барое ки ту худат дузди, очат маҷбуре дар хона шиштагиай. Очаи ман дар хона шиштагиай. Модар дорӣ, хоҳар, апа дорӣ, зан яктаи дигара таъқиб накун, гап назан як каси гара. Хаб кардем, ба нами рӯз расидагием. Ман ғайри аз Оллои бузург, ғайри аз Худованд аз касе наметарсам, аз Худои бузург метарсам. Бо шукрона мекунам, ки ҳама тиҷоратам рафт, хонам дар ман фурӯхтам. Бо сад бор шукронаи Худованд мекунам, ки ман Худованд ҳамин чиз дар кор буд, мара дод, бо гирифт. Бо шукрона мекунам, шукронаи фарзандон мекунем, шукронаи давлат мекунем, шукронаи ҳама мекунем. Не ки камтар фикр кунанд, ки чӣ гапҳо мезананд дар ҳамин дарун баромада. Ба халқ, ба пешвои миллат гуфтанӣ ҳастам: ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон Шарипович, озодӣ ба акай Иззат Амон. Ба сари акай Иззат Амон ҷабр накунед. Беҳтарин инсонай, беҳтарин одами хубай. Аз Худованд агар камтар камтари тарс дошта бошӣ, ба хотири ҳеҷ кас нест, ба Худои Аллоҳе ки шуморо дар сари қудрат давлат шинондааст, ба хотири ҳамон Аллоҳе ки яктаву ягона ҳаст, Иззат Амона озод кун. Дар охир гуфтанӣ ҳастам, ки ба ҳукуматдорон, ки зани муҳоҷира пас назанед, занои муҳоҷир, духтарои муҳоҷира пас назанед. Дар амони Худо бошед. Дар охир гуфтанӣ ҳастам, ки Иззат Амона озод кунанд. Озодӣ ба акай Иззат Амон. Саломат бошед. Ташаккури зиёд, апа. Марҳамат, табиби тоҷик, бифармоед. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Мехоҳем, ки акай Иззат Амона озод кунанд ва истеъфо ба Эмомалӣ Раҳмон. Ташаккури зиёд. Шумо аз дохили Тоҷикистонем? Не, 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 ман дар муҳоҷират ҳастам, дар Русия. Ташаккур. Аз зулми и ва аз сабабе ки ноҳақӣ бисёр дар Тоҷикистон бисёр, аз ҳамин ҳисоб аз Тоҷикистон баромадем, рафтем. Фаҳмо. Воқеан ҳам имрӯз бисёри ҳамватанони мо, ҳатто баъзеҳо мегӯянд, ки бесаводо, хелу хел, ҳатто табибои мо дар муҳоҷират ҳастанд, чӣ раса ба оное ки хуб дониши олӣ надоранд, маълумоти олӣ надоранд. Ҳама, воқеан ҳамаи миллати тоҷик ҳозир муҳоҷир шудагиай. Аз воқеан ҳам 2 миллион, 2.5 миллион тоҷик, ки аз 10 миллион, масалан, 2.5 миллионш агар кӯдак, зан ё ки умуман ҳамаш кӯдак, зан бошад, 2 миллион, 2.5 миллиони мо муҳоҷира, ки қувваи кори асосиянд. Воқеан ин дарднок ай, бародаро. Хуб, ташаккур, табиби муҳоҷир. Боз ина дар ноҳияи мо ба касби ман духтур нест, лекин вайҳо ба вообще фарқаш нест, ту чӣ хел мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, хел ҳурмат, иззат нест аз сабаби сардухтурон. Барои ҳамо фаҳмидем, ки иҷода мутахассис дар кор нест, фақат барои ҳамин ноҳақӣ бисёро ҳисоби ҳам баромадем, рафтем. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Истеъфо ба Эмомалӣ Раҳмон. Хуб, паёми шумо расонда шуд. Ташаккур, бародар, дар паноҳи Худо бошем. Хуб, ҳастанд бародарое ки изҳори назар мекунанд, ё он кас боша, фикрша бигӯянд. Ассалому алайкум. Ташаккур. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи Ҳувайдо ва Иззат Амон аст. Бародаро, хоҳиш мекунам, аз мавзӯъ дур нашен, ба провокатсияи чоплусо ҳам дода нашен. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бародар, ҳами як бародари кози гап зад, душмани чиё гуфта, мухолифо. Алло. Бале, бале, бародар. Садои мо меояд? Бале, садотон меояд, бародар, давом кунед. Нисбати ҳамун бародар гуфтанӣ будам. Охир мега, ки падарот накиштем, худот намекиштем. Баъзи группҳоро гӯш мекунем, баъзи группҳо ки туғрӣ бошанд, дурӯғ бигӯянд, як бор дурӯғ мегӯянд, ду бор дурӯғ мегӯянд, гӯш кардем, дигар гӯшо намекунем. О, шумо ки рост мегӯен ё ки роста мақсад ҳақиқата нишон метиҳем ба мардум, як барнома кунем, ки мардум бибурӯянд, худтонро нишон бидиҳем, ростқалбитона, росткоритона, да мардум шуморо бовар кунанд, шуморо гӯш кунанд. Мард ҳамиё ки дурӯғ бигӯянд, чи ин қадар одамо гуфт, ки бо айкор мехаста, ҳамин мехоҳӣ, ки ҳамин барномаҳоро тамошо кунӣ, дар дил хата гап занӣ ё ки ай дар дили мардум бохабар шавӣ. Ба ҳамин хотир ҳамин чоплусон мебиранд, гап мезананд, мегӯянд, ман хизмат кардагӣ нестам, хизмат итарӣ. Мисол, гуноҳ кард Иззат Амона, баранд, итарӣ кунанд. О, гуноҳ кард, дар назди қонун ҷавоб наход. Га дар пеши арчо иша мебироранд, и хел нақл мекунанд, уша хай бибироед озод, ҳамун дар пеши суда чи як суди одилона нишонаш бидиҳем, ки мисол чӣ гуноҳ карда, қарздорош биён, дар рӯбарӯш гап зананд. Че дар паси арчаву дар паси як чи ҳар ҷо биромада барнома кардастанд, ки Иззат Амон қарздора. Иззат Амон охи қарздор, нисбати ҳамин Иззат Амон, ки мисол қарздор бошад, мисол шаҳрвандиша аиҷа холид карданд. Мисол, и бо ҳақ дошт, ки 15 рӯз меистод, мисол барои чи кардани худаш ҳимоя мекард, ки мисол дар кадом асос гунаҳгора. Гирифтан, дар сараш кулчара кашидан, бурдан, мега гунаҳгора. Гунаҳгора нишон бидиҳем дар халқ, гуноҳша нишон бидиҳем. И гуноҳи худшон наметавонад. Як одами ба халқ хизмат кард, барои гунаҳгора. И ҳукумат метарса, ки як кас мақсад дар халқ хизмат кард, медонад, ки тарафдораш зиёд аст. Айхшон боварӣ надоранд, ки ба халқ хизмат кардан наметавонанд, намехоҳанд, ки як кас дигар дар халқ хизмат кунад. Мақсад Ба ҳамин хотир бародаро, барои нисбати қазияи Иззат Амон ва и Ҳувайдои панҷсола, ки гуфт капо 2 сол 3 сол чи шидеста, ҳукумат ягон майда тарафдорӣ накардеста, и нишон медиҳад, ки вообще ягон кас дар назди миллат, миллат не, дар назди ҳамин давлат қадр надорад. Ин қадар муҳоҷир, мисол, ки кор мекунад, мисол, ба манфиати давлата, мисол, бюҷети давлата таъмин мекунад, ин қадар хизмат мекунад, мисол, чӣ намекунанд, ба назар намегиранд. Ин қадр садо баланд кардестанд, Иззат Амона сартен, значит, ино қадр надоранд дар пеши давлат. Бояд як чора бинем. Ин мардими бояд хел чӣ намонад, ки мардими қад садо баланд. Ба худо, ай кор меем, хастаем, мондаем, илоҷ мекунем, бишнавем чӣ ҳол, чӣ гапи бародар. Имрӯз бо Радиои Озодӣ эълон кард, ки вазъияти саломатиш хуб нестай. Аку ӯ ба ҳама худо банда маълум ки ӯ гуфт, ки во мега битарса одам, ки наметарсад худ. Ӯ ҳама чораро дар ҳадди ҳаққи бародар мебинанд, чӣ зулме бошад, дар ҳаққи бародар чӣ мекунанд. Ба ҳамин хотир бояд ки садо баланд кунем, ки ҳамин бародарро тезтар озод кунанд. Дигар ай камбудиё ё агар шавайрӯз гап занем, бефоида, ё қабул надоранд. Ӯ одамое ки аю тараф гап мезананд, чашми дили ӯ кура, намебинанд, намешнаванд, меган ҳамон гапи хишона меган. Охо, дидестем, ин ҳами лаънатӣ, ки ҳозир гап зад, ки ман хизмат накардам, эхелухе падарот накиштем, хитона мекиштем. О, шумо наметонед ҳамара кишта, ҳамара кишта наметонед. Охо, шумо киштестем, так так киштестем. Мега шумо мардума ба ҷанг, группҳоро гӯш мекунед, мардума ба ҷанг чӣ мекунед? О, дар тирмаи Ленобод 50 каса киштанд, дар Одингузобод киштанд, дар раҳ киштанд, 20 кас, 30 кас, группа группа киштестанд. Ёро намебинанд. Ҳами лаънатиё, ки мехезанд, мега, ки давлат ҳинҷа орома, гушнагӣ неста, сери пурия. Дар куҷо гушнагӣ неста? Мардум ай гушнагира 15 000 билет, мега, говша фурӯхта, хонаша фурӯхта, Россия омадиста. О, мардум дигар чора надорад, дигар вариант надорад дар ҳамҷа зиндагӣ кунад. Безор шуда ами зулм ситам. Сар мехези, фарзанд нон мега, о мега, най мурдан бедга, чӣ вариант? Маҷбури бихези, Россия бирай. Илтимос, бародар, дар қазияи Иззат Амон дастгирӣ кунем, барномаро зиёдтар кунем. Иншоалло, ба амри Худо, ки пирӯз. Барномао ҳам фоида доранд. Хай, ки баъзе бародаро ҳо ёшанд, мисол, хуншон дар ҷӯша, мега, ки ба ин барномао куҷо мерем, кай мешава, кай мешава? Иншоалло, рӯзаш мея, мешава. Иншоалло, ба амри Худо, ҳаракат кунем, шидеста. Иншоалло, ба амри Худо, мардум хеле фаҳмиш зиёд шидеста. Илтимос, бародаро, дастгирӣ кунем, лайка бимонед. Озодӣ ба Иззат Амон. Ташаккур, бародар, расонда шуд. Хуб, бародаро дига бошанд, бигӯянд, назар кунанд. Бародар, кӯтоҳ, бародаро, кӯтоҳ кӯтоҳ бигӯен, то ки навбат ба дигарон бираса. Шумо медонед, гап задани мо дар иҷа, сухан кардани ҳар яктаи мо ҷасорати моро зиёдтар мегардонад. Хуб, ҳар қадар ки кӯтоҳ гирем, ҳамон қадар одам бисёри ҷамъият суҳбат мекунад, ҳамон қадар мардуми мо бедор мешаванд ва тарс ай вуҷудшон дуртар мешавад ва сафи мо ҳам зиёдтар мешавад. Барои ҳамин, бародаро, кӯтоҳ кӯтоҳ, аниқ ва дақиқ. Марҳамат, бародаро, сухан кунед. Патрон Патриот 1986, масалан, марҳамат, шумо ҷавон гуфтанӣ дошта бошед. Салом, бародаро, салом ба ҳама. Ваалайкум. Мехостум аввал озодӣ ба акаи Иззат Амон. Рости гап, даромадам ба ҳамон бародаре, ки зидди мухолифон аст, чӣ буд, агар ҳамҷо боша, хостум қатъиан яда сухан кунем. Ва мақсади мавзӯъ барои Иззат Амонай. Мо мехоҳем, ки бисёртар дар бораи Иззат Амон агар гап мезадем, хубтар мешид, барое ки дар бораи агар политика гап занем, дар иҷа мавзӯъ калонай. Рости гап, агар ростша гап занем, ката кӯтоҳ мегӯм дар ин бора: аз ҳар тараф хатогӣ, ай тараф душмон мекунанд, ай тараф таъриф мекунанд. Ами ҳар кас фикри шахсиша буга, кадоми тарафдорай, биброяд, тарафдорӣ куна, дурӯғ нага, гапе ки нестай назан, бига аблаваи хелияй, Тоҷикистон ободай, куҷош ки ҳастем, масалан, мавзӯша гап зана. Кадоме ки зидай, ушан мақсад душмон накуна, мақсад ба душмонам ягон чи намешавад. Хеле мисол озод хушрӯ фикр ақидатона гап занӣ. Ва ман медонам, ки ҳукуматам ин чизо гӯш мекуна. Ай ҳукумат дорон як хоҳиш дорум, ки агар шумо ягон мақсад камтарак ҳаракат мекардем, мардум ин қадар проблема намедошт. Яъне ки тоқа ба Иззат Амон монден ҳамаи кора. Ҳозир бо мегӯем, ки Иззат Амон ягон ёрдам накардай. Шумо бигзор, шумо мекардем, мо шуморо тарафдорӣ мекунем. Имрӯз мехостем, пуштибонии шуморо мегирифтем, мо муҳоҷиро. Шумо чӣ ба накардем, мисол, чӣ ба мо дар азоб? Як иш таъриф мекунанд, ки Тоҷикистон ободе, мо таъриф мекунем, мо гап мезанем, ки Тоҷикистон ё мушкилияи кор нест. Ҳақиқат дар чие? Ҳақиқат дар ки ин муҳоҷирӣ ба як сол, 2 сол нест намешавад. Шахсан ман дар фарқ надорад, ки президент мешава, ки сарвазир мешава. Ба ман ҳамяе ки як одаме боша, ки як гуфт япон ҳаракат кунанд. Одами Рустам Эмомалӣ, мисол, Рустам Эмомалӣ президент шава, ман розиам. Агар бигӯяд, ки ман мегирам ранги Сингапур ворӣ, ман президент мешавам, мисол, аяла вай хеш тавори худам сар мекунам, аяла маҳкамшон мекунам, обод мекунам, ман мегӯям, о, ман розӣ. Ман дар фарқ надорад, ки Рустам мешава, Тахмина мешава, баъд одам мешава, ки ободӣ кунам, ман тарафдори ҳамон одам мешавам. Ҳамин Рустам бигӯяд, ки ман обод мекунам, ҳамин ай худам сарш мекунам, ай гирди манам сарш мекунам, аяла маҳкамшон мекунам, демократияи ҳақиқӣ мешавад. Мисол, мегӯм, тарафдорем, ҳеҷ гап не. Мо дар фарқ надорад, ки ки президентай, чанд сол шидай, 30 сол шидай, 70 сол шидай. Мушкилии мо дар че, бародаро? Мушкилии мо муҳоҷирӣ ба як сол, 2 сол нест намешавад. Ҳозир мо чӣ кор кунем? Якум, ҳозир ҳамин ҳозир мушкилӣ, якум, ака Иззата озод кунанд. Дуюм чия? Дуюм, ма и фикри шахсии май, ҳамчун як шаҳрванд, ҳамчун як муҳоҷир, фикри шахсии май: якум, ака Иззат озод бошад. Дуюм, Тоҷикистон ба як сол, 2 сол ҷои кор таъмин кардан, ин гапҳо ҳамаш гапа, бародаро. Чӣ муборизш бошад, чӣ мухолифш бошад, ин намешавад, ба як сол, 2 сол нест. Ин муҳоҷирӣ ба як сол, 2 сол нест намешавад. Мо бояд чӣ кор кунем? Мо шароит кунем, муҳоҷир бия, одами зинда вори кор куна. Кадоми зани гудак дорад, қади зани гудакш бия кор куна. Просто мо дастгир, я намедонам, як ҳукумати калон Тоҷикистон нахо қад як одам буд, як шахсият буд, хуб кард, бад кард, ҳамчунин як одама кард. Охи мо намегӯем, ки тиллоӣ буд ё ки ай осмон ситора овард. Аммо одам як одам хуб кард, бад кард, ба ҳамчунин як одама кард. Охи агар ҳамин ҳақиқата гап занем, не ки Тоҷикистон ин Иззат Амон нест, Тоҷикистон як давлатай. Тоҷикистон агар бихоҳем, як миҷа задан ҳами шароит месозад, дар пагада аэропорт пешвоз мегиранд, ҳам суманак фатир маска қатӣ мебаранд, ҷой мекунанд, ҷои кор. Бародар, ташаккури зиёд, паёми шумо расонда шуд. Ман, бародар, ҳами охир чишма гап занам. Бародаро, ай ҳамат хоҳиш дорам, бародаро, аз ин тараф, аз ӯ тараф, ҳар тараф хоҳиш дорам, ки ҳамин якум дар бораи акаи Иззат ҳамон рӯз бисёртар гап занам дар кораи мардак. Ҳозир гуфт япо ҷонш дар хатарай. Якум масъала сахт. Дуюм масъала, ҳамин ай кадом тарафе ки бошен, ай тарафен, ай тарафен, ман ҳамин одами средний м, ҳамин ҳақша гап мезанам, на ай тараф шум, на ай тараф. Ҳамин қаша мегӯм, ки таъриф мекунем, дурӯғ нагӯем, ҳамин бигӯем, ки ҳамин хеле корро кардай, куша накардай. Танқид мекунем, душмон накунем, гапе ки ҳаққай. Мисол, конкрет бизанем, ки як одамам гӯш кунад, бигӯяд, ки ҳо, иҷа бовар кози гӯш мекунӣ, ҳеҷ ча намефаҳмӣ, ки дар ҳамин дурун чӣ гап рафтистай. Боқӣ саломат бошен, паноҳи ҳамат ба Худо. Ташаккур, бародар. Бародар, марҳамат, кия, дӯсти Аллоҳ, ҷавобтон, сухан кун. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Мара мешунавем, бародаро? Мешунавем. Як борга ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба тамоми кулли халқи мусалмон ва аз ҷумла мардуми тоҷик. Ман талаб дорам аз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озодӣ ба акаи Иззат Амон. Ҳамҷи ҳадис сухан гуфтанӣ будам ба бародарои мусалмони тоҷикӣ, дар сари қафаси сина мезананд, мегӯянд: «Алҳамдулиллоҳ, мусалмонем». Мусалмон будан чӣ маъно дорад? Мусалмон будан ба як гуфтан мусалмонии мо ошкор намешавад, маълум нест. Мусалмон бояд сидқан одам бошад. Мо бо мегӯем, ки мусалмонем, алҳамдулиллоҳ, ай мазҳаби имоми Абу Ҳанифа, имоми аъзам. Имоми Абу Ҳанифа дар даврае ки зиндагӣ мекард, вай против қобили подшоҳи золим буд ва чандборҳо турма карданд, леки против подшоҳи золим буд. Имрӯз хеса бародар мега, на тарафи шумо, на тарафи ваё. Бародари азиз, ҳақиқата бигӯи, ту просто ба шумо деги нести, просто намедонӣ ин чӣ коро дар Тоҷикистон рафтааст. Мардуми бародарои бегуноҳ бурда турма кардааст ба ягон чуна бобои дона, акаи Иззат, ина Кароматло Шарипов, дигар дигарош. Ман худам майғармам, ман иза чеҳраама ба ҷон кун, просто акам ҳама хеле гап занам, хеле гап ман дар гурӯҳи мисол 24 давоновучи ман медурам, ба лицо гап мезанам ҳар рӯз. Иншоалло, ки дар давраи соли 2010, вақте ки ҷанги ғарм байни ҳафта турмае ки бигем, одамое ки гирехтан, тарафи ғарм рафтанд, вай ҳамаш политикаи давлат буд. Ман ки чиша даҷа гуфтанем, ки валлоҳи қасама, ба ин чишмом дидагӣ будем, ки ҳамон алие ки киштанаш, имрӯз ҳукумати Тоҷикистон кушиш, валлоҳ қасам, гӯспанд мекушт, гӯспанд мекушт. Ҳамон мардак яке овоза паҳн шуд, ки фалон касоро савлатҳоро парондан, киштан шуд. И бечора дига ҳайрон омад, магар ки бигирда чӣ хеле ҳазрати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар давр ай Мадина ба дарғаш кардан, туҳматш кардан, вай маҷбур шуд, ки бигреза, ки мақсад нақабан мақсад Шаҳидш накунанд, аммо мардака маҷбур шуд, неки ҳамон гуноҳ гирифтан дар ахир заданд. Имрӯз бисёри хеле чизҳое дар гардони мардуми мусалмон мезананд. Мирғи мара дизид, ин мара дизид. Чӣ ба имрӯз иқа давлатдор, иқа раисо мехӯранд, ҳамаро медизанд, мисол ягон гап намешавад. Баъд як муҳоҷир ки як кор кард, оҳ, тамом, уже дар тамоми дунё овоза мешавад. Политикаи Эмомалӣ чоплусо мегиранд ҳамаро, ки оини хеле кард хеле кард. Соли 2014 вақте ки Абдураҳмон, номша фаромӯш кардам, фамилияш Абдураҳмон буд, акма иҷа миллатпарастӣ чи маҳалчигӣ намекунам, ай панҷ буд, омад дар ноҳияи Ғарм ҳақорат мекунам, мега фалон тукун, фалон тукун, мактаба бояд айшот мардум халқ бисозад. Охе падама дагиҷо дида ки биён мактаба ё садика ҳисоби халқ созанд. Любой дар любой давлат мактаб ё садик мисол ҳисоби давлат сохта мешавад, на инки ҳисоби халқ. Ҳақорат мекунад, гап мегӯ, гап зани мардум ин фоида кун чиқаран, э бачам хаб ку тенҷи амони эҳсос. Охе токая хаб кунем, токая мисол зинкома бигирем, 30 сол ши зинкома гирифтагем, 27 сол, 27 сол умр дидасин дар ҳамин чин ҳаётум, бовар ки безор шудам ҳамин ҳаёт, мегӯм ки биморам барам ҳамин мусалмон будан, ки имрӯз ба ин рӯзо зиндагӣ дорам. Ташаккур, ташаккури зиёд, бародар, паёми шумо расонда шид. Хуб, аз бародар админ хоҳиш карда мешавад ки ҳамин боша ягон чоплус чиз кина, ба барнома дохил кина, барномаро ҷолибтар бигардона камтар. Ба фикрам бисёр хубтар мешавад. Админ агар моро шунавидаста бошем, паём чоплусои пешин ягон кас боша. Хуб, ва алайкум ассалом. Бародарам, бемор боша, ягон чоплус пайваст мекардед, як ду-се нуқта чӣ доштам, сухан доштам чоплусо. Хуб, бародар, давом метем суханҳоро дар давоми барнома, шояд админ чиз кина, дохил кина, боша ягон чоплус дохил мекуна. Давом метем, бародар. Бемор бошад, ҳамин рӯз ман аз радио чӣ дидам, як видео, як 3-4 соат тахминан пеш партам. Худи писари бародарамон Иззат Амон ба радио аз Озодӣ чӣ додааст, ки интервю додааст, ки падараш гӯё чанд моҳ пеш аз сабабе ки коронавирус гирифтор шуда буд, беморӣ, боз ҳамун чи, боз ҳамун беморӣ ҳозир чи авҷ гирифтааст, гуфта ҳамин хел интервю додагӣ вай ба радио Озодӣ ба. Аммо ман фикр мекунам, инҳо ягон мақсадаш ҳамин ки ҳамин хел қазия, ҳамин хел гап бароварда мехоҳанд, ки бо ягон дору ё ягон чизи дигар дода мехоҳанд ин шахсро аз байн бурдан. Дидам ки аз ҷониби масалан маҳбас кардан ин хел вай нашудааст, аз ҳар гӯшаву канор, аз ҳар гӯшави канори дунё уже сару садоҳо боло шудааст. Барои ҳам ба фикрам, мақсади онҳо чӣ гӯем, нобуд кардан, ба фикрам. Хуб, шояд, бародар, боке надорад, ҳам ҳар чизе интизор шудан мумкин аст тарафи режими Раҳмонов, ки ӯ қотилай, ҳар коре ки биёяд дасташ мекунад дар ҳаққи мардуми тоҷик. Хуб, бародар, дигара гӯш мекунем. Админ, шумо ягон гап гуфтанем? Бародар админ. Бародар, шаҳр медоден иҷа ҷой админ. صدای من هست؟ سلام علیکم، ببخشید از انا سخن ناو کنم. صداتون آمد. ادمین، ادمین میکروفون من رو تو میشنوی؟ بله، به با ادمین خاطر مرحمت. بلیت جمع شدند. گوش کنید من خیلی میگند فرار از بهشت. حالا کسایی که میگفتند که پیشتر صحبت داشتند در این قضیه چی میگند؟ چه معنی داره؟ یا همه به خاطر بلیت جمع شدن مردم در اینجا؟ خب Бародар, мебахшед, як сухан кунам. Марҳамат, бародар, бифармо. Салом алейкум ба ҳамаи кулли аҳли тоҷик. Ман Аворух ҳастам. Ман Аворух худам. Хуб. Мехоҳам ҳамин фаҳмам, ки президенти муҳтарами худомо рафтан ҳамун Тоҷикистон ба чӣ кардан, чӣ пешгир, чӣ тағйирот шуд? Мана ҳозир Тоҷикистон бо ҳамун байрақбардорӣ, бо ҳамун рақсу бозӣ, бо ҳамун ҷангу ҷанҷоле ки қирғиз кард, тоҷикҳои мо, ворихҳои мо мурдан рафтан. Ворух як биҳишт аст, медонедам ин чиза. Вақте ки дар Ворух милисахона набуд, Ворух тинҷ буд. Ворух як халқи хушбахттарин буд. Бурдан милисаҳое, бурдан ҳамонҷо мондан, духтарои Ворух изнасиловат кардан ҳамон милисаҳои худамо. Ҳамун ваяшанда ба қариби ҳамун съёмкаҳо ютуб оли ҳам ҳаст, ҳамун съёмкаҳое бинед, ҳамун ба гуфтагӣ ҳамун падаре ки ҳамун сағир шуд, ҳамун гуфтагӣ ки невераҳои мара зинда сағир карӣ, зинда ятим карӣ. Бурдан духтароя қапидан, изнасиловат кардан, шавҳараш фаҳмид, шавҳараш сар дод, духтар бераҳа шуд, дига чӣ кор мекунад? Бо ҳозир бурумадааст, бо кадомиш гӯш мекунам. Ман чанд бори на занг мезадагӣ, ягон кас қабулам намекунад. Хуб, бародар, агар бурумадааст мегӯн. Хуб, бародар, агар ами қазияро хубтар, беҳтар ҳоким бошен, хуб дар ин бораи қазия хубтар маълумот дошта бошен, хоҳиш мекунам ба ислоҳ муроҷиат кунен, як хубтар, беҳтар шарҳ битен ҳамин қазияҳое ки дар Ворух. Мана охир чӣ ина вай карданаш? Бинед ютуб, мана ҳозир ҳолиам ҳаст ҳамун ютуб ҷанги Ворух, ҳамун милиса қатӣ ҳамун бача, думод бача падараш ки ҷанг каре, ки задагӣ ҳамун ҷанда, ҳамун ҷанда ҳамун одам гуфтагӣ се неверама ту зинда ятим карӣ. Хуб, бародар, ҳамира хушрӯтар нависта ба ислоҳ равон кунед. Ман аку бесаводам охир, ман бесаводам, ман дар ҳамин то виҷдонам тоқа накард даромадам, барои он ки ҳамун даромад мо мусулмон, мо инту, мо президенти мо инту кари ки охир мана бо ҷанг ҷанҷо шуд. Ворухе ки мо саҳроҳое ки мо монда буд, ворухе ки монда буд дигар хел буд. Ҳозир Ворух распо кардам, Ворух фурӯхтам, Ворух як ҳалқа шудагӣ, гирдо гирд қирғиз раҳ карда гирифтагӣ, ҷое нест ки мо вай кунем. Мо ҷуномо сер шудем. Бале, бародар, ташаккури зиёд. Ҳозир бо гӯш кунед як чиза. Президент ҷаноби олӣ мебиён, ҷаноби олӣ мебиён камбағал, вай сум надорад, вай сум надорад ки ба ҷояшо обод кунад. Ҳад заставид мекунанд ки буро пишти хоната шикатурка кун, буро пишти хоната обод кун. О вай акҷо мегирад сума, вай бевазан, вай дута фарзандаш ай, вай бевазан сум надорад, акҷо пул мегирад, вай хонаша обод мекунад ки президенти ту мебиёд ҳамун ҷои хушрӯгие мебинад мерад. Ба номи Худо ҳами ҳамун Ворух тамоми ҳамун кӯчаша съёмка кара бинед, тамомаш обод карагӣ. Ихе набуд обод карам, президент мерад, должно быть шумо обод кунед. Президент онҷо қирғиз ки разборкунӣ рафтааст, ё ин ки оботи ве дидан, оботи Ворух дидан рафтааст, кӯчаҳои туе дидан рафтааст. Мана акаи Иззат Амон, акаи Иззат Амон будан, мана Россияда ҳами хиз. Чӣ ба бурду маҳкам мекунӣ? Халқ ба ёрдам мекунад, ту бурду маҳкам мекунӣ охе. Бефаҳм. Бале, бародар, воқеан ҳам дарднок аст имрӯз кардаҳои режим ва намедунам барои дигар бачаҳо, барои дигар бачаҳо чӣ хел аст, барои дигар мисол шаҳр, мисол Хуҷанд, мисол Душанбе, намедунам. Барои мо ин чиз Ворух муқаддастарин ҷо буд, Ворух биҳишт буд. Ворух як ҷое буд ки Ворух ба мерафтан аз тарафҳои дигар ҷоҳо рафта одих мекарданд Ворух ба, барои он ки боду ҳавое ки Ворух мо доштем распо карданд тамоми ҷоя. Тамоми мазорое ки падар модари мо хор рафтааст, қирғизо омад гирифт, ягон кас гап намезанад. Дасту пои мо ранги ҳамун дасту пои бастагӣ, духтаромо омадан изнасиловат карданд, омадан тамоми ҷомаи фурӯхтанд. Хай бо чӣ кор кунем охе? Бо дамомои дар ин кунем, бо чӣ кор кунем? Фурӯхтан падар модаре ки мо хор рафтааст, ҳамун мазоронда хор рафтааст, фурӯхтан мазороя. Қирғизо омад гирифт. Ҳамун мазоре ки қирғиз не, тоҷик хор рафтааст, қирғиз омад ва еше зад, чӣ мегӯн, ҳамун ва и худаш зад, гуфт инҷа мазор мазори мо аст. Хуб бародар, мо замин, мо ба наздики қирғиз замин додагӣ, мо юрак намекунем ки равем, мо даст бо мо баста мондагӣ, мо юрак намекунем равем қирғиз ки гап занем. Мо ҳамун ҳаме ки бачаҳое ки бурду маҳкам кардан, розисканда ҳастанд, ҳамаш ба айби ҳамун коргарои давлат худа шудагӣ. Барои он ки пешгир пеш андохтан, мо шумоҳое дастгир мекунем, мо шумоҳое дастгир мекунем, гашта бурдан тамоми ҳамон аружаҳое ки 16, 24, ҳамин аружаҳои мардум худашанд шикорӣ буд, гирифтан бурумадан мардум, мардуму бурдан маҳкам кардан ки ту аружа дорӣ. ва аружа дар куҷо? Дар ҳамон вақти бобоиш ё ин ки падариш мондагӣ, ҳамон аружаи кӯна хайра кун гирифта, буро ту аружа те дасташ, буро ҷанг куна. Лично ман ҷанг мекунам, мерам пеш меистам, ҷанг мекунам аружа те. Ҳам ту ҳамун сангсоле ки шармандагӣ сангсол кардан, охир ин чи охир давлате ки халқ мебурад, халқ ки сангсол ҷанг мекунад, чӣ шармандагӣ? Бо мебураду як дақиқа бародар. Хуб бародар, биё иҷозат битем то дигарон ҳам суҳбат кунанд, то дигарон ҳам бо мо шомил шаванд, тарафдорои мо зиёдтар. Майлаш, ман охирон сухан мегӯм. Набро мурғ, буз, гӯсфанд инҷа ва набро. Буро мардигирӣ гап зан, буро правильно гап зан, буро ҳақиқата гап зан. Ту чӣ меброӣ, мегӯӣ ин ту шуд, вай ту шуд. Буро бин охир, ҳамун ворух мехоҳӣ, ворух новод ҷо, дигар ҷо мехоҳӣ, дигар ҷо, ба чишмат раб бин, мисол ай мусофирия бин ки мисол Иззат Амон чӣ кард барои мардум. Ту мешинӣ ҳамунҷо, чӣ падарат ё ин ки бобоит дар куҷо кор мекунад, ту мехӯрӣ, мегарӣ, баъд меброӣ инҷа, ҳа Тоҷикистон обод, Тоҷикистон ин ту. Накун, накун, мегум накун, бо мегум накун. Ташаккури зиёд бародар. Иззат ба Иззат Амон озодӣ мехоҳам. Ташаккури зиёд бародар, саломат бошен. Хуб, мо сухана ба висоли ҳақ бародар фармоем. Бародар висоли ҳақ, моро мешунавед? Бале, бале, мешунавам. Марҳамат, сухан кунед. Ҳамин чопурсо ман гуфтанӣ ҳастам ки сабаби асосие ки Иззат Амонро аз Тоҷикистон бурдан, ва касе садо омад омад. Бале. Бемор бошад, ҳамон шахс садоашро мепушта меистам. Хуб, бародаро, микрофонотонро хомӯш кунед. Танҳо одаме ки сухан кеса, ҳамон чиз кунад, гап занад. Хуб, Иззат Амон шахсе буданд ки ҳамин шахсоне ки муҳоҷират меоянд ку, бале бародар, намедонанд. Албатта ба ҳама маълум аст ки маорифи Тоҷикистон хеле пас рафтагӣ. Аз ҳамин сабаб бисёр кас мисол забона намедонанд, мебиёнд инҷа як мушкилоти документ ё дигар мушкилот рӯ мебиёранд. Бас ҳар як шаҳрванд чӣ проблемашон зиёд мешавад. Ба ҳамин шахсон ё ягон авария меғалтанд, ё дигар, ё бемор мешаванд, ё мемурад ягон кас. Ба ҳамин шахсо ин Иззат Амон дасти ёрии чӣ мебаранд ба қадри имкон. Аммо агар аз рӯи режими Раҳмонов агар гирем, вақте ки ҳамин мардуми мо чӣ қадар ки проблемашон зиёд бошад, аз рӯи нуқтаи режими Раҳмон продлить кардани ҳамон ваиша, чӣ мегӯям, ҳамон ваиша ҳукуматдориша продлить карданаш хеле зиёд мешавад меҳнаташ, аз сабаби ки чӣ қадар ки проблеми мардум зиёд шавад, ба ҳамон проблемаш ғарқ мешаваду чӣ гӯям, паҳлӯша рост карда наметавонад. Иззат Амон шахсияте буданд ки ба ҳамин шахсо дасти ёрам мекарданд ва онҳое ки миёнашон хам аст, ҳамонҳо миёнашон рост мекарданду Баъдан уже забондарозӣ карда метавонистанд ба ҳамин ҳукумати режим Раҳмон. Хуб, бародар, имрӯз мо барое ки як хуб қадамҳои аввалинмонро бизанем барои хуб муттаҳид будан, мо имрӯз қазияи ки буд, Ҳувайдои 5-сола буд дар вилояти Москав. Шумо дарак дорен, ягон кас рафтак, ягон шиностон дар қазия иштирок кардак дар суд? Ҳувайдо ин қазия неки нашундиям неки. Хуб, Ҳувайдои 5-сола, хоҳараки мо, ки дар Москав имрӯз судш будак, таҷовуз шидагӣ буд дар Русия аз тарафи як марди рус. Хуб, чанд сол буд қазияш рафта истода буд, судш рафта истода буд ва адвокати машҳур Шӯҳрат Қудратов дина эълон карда буданд, ки дар вилояти Москав суди Ҳувайдо ҳастай, даъват кардан аз ҳамватанҳо, ки биёен иштирок кунен. Хуб, ҳама хел бо бародаре ки дарак доранд аз ҳамин қазия ва медонанд, ки хуб ягон шиносшон рафта боша, дар суд иштирок карда боша, марҳамат, метавонанд хабар битан, нақл кунанд аз ҳамун ҷое ки суд гузашт, чӣ гуна гузашт. Ҳастам бародаро? Бародаре ки як гапи муҳим дорам. Дӯстон, инҷа нафароне ки иштирок доранд дар студия суҳбат бикунанд, баъд суҳбатро тамом бикунем барои чанд мушкилӣ. 4 дақиқа то ягон дақиқаи зиёдтӣ ҳам бошад, ҳеҷ гап надорад, суҳбат бикунем, тамом кунем. Фаҳмо бародаро, ба навбат суҳбат мекунем. Масалан, Ҳақ теҷе, марҳамат. Ҳақ теҷе, маро мешнавед? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародарони азиз. Хуб, гуфтанӣ ҳастем, ки рости мавзӯъ дар бораи Ҳувайдо аст, фикр кунам, ё ки дар бораи Иззат Амон, ҳар душам бугӯям хато намекунем. Бале. Хуб, гуфтанӣ ҳастам, ки бояд ки мо имрӯз дигар шурӯъ кунем инқилоба, ба ӯ хотир ки дигар ҳама нафарое ки буданд имрӯз дар ҳаму мехостанд, ки Тоҷикистон ва мардуми тоҷик боқадр шавад, ӯро бурданд, зиндон карданд. Ҳатто ҳаму Иззат Амон агар ки мешид, то имрӯз шояд ки дар суди Ҳувайдо буд. Бибинен, ҳамун нафарое ки мехоҳанд бар ҳамин тоҷикҳои, мехоҳанд ҳувияти тоҷикҳоро боло бибаранд, инҳоро бурда зиндон кардистанд. Хуб, гуфтанӣ ҳастем, ки озодӣ ба Иззат Амон ва ин ҳукуматдоро бидонанд, ки ё рӯзои камшон мондагиа, иншааллоҳ рӯзе аз рӯзҳо мешавад, ки иншоаллоҳ ё худшон барои худшон қабрҳошонро кандистанд. Мардум Хуб, ташаккури зиёд. Як гапи муҳим дорам, бародар, бифармо. Алло, салому алайкум, бародаро. Ва алайкум ассалом. Ҳама каса хубен, созем? Ташаккур, бародар, бифармо, тезтараш бигӣ, ки мо вақти кӯтоҳ дорем. Озодӣ ба акаи Иззат Амон. Ман якум бора суҳбат дорум. Марҳамат. На, дигар гап надорум, боз занг мезанем, набошам, майли. Ташаккури зиёд. Бародар Али, бифармо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат, бародаро. Ва алайкум ассалом. Рӯзи саид ҷумъа ҳамаи мусулмонон муборак бошад. Ва як дар ҳамин оилаи Эмомалӣ сар шида, ки ҳозир сиррошон фош шидесанд дар ҷаҳон, ки билета чӣ хел фурӯхтасанд, чӣ хел чикесанд. То кай мо хеле мардум хаб мекунем? Бояд мо бихезем, ака. Нав ака шурӯъ шидесай. Хуб, имрӯз дар қазияи Ҳувайдо ҳастанд шиносотон ё ки хитон иштирок кардем? Не, акаҷон, мо ҳами ҳозир шунайдем, ҳами ҳозир ака мо чикем, чи ҷой дуруст, не, акаҷон, Чикаги нестем. Хай биё гапа бисёр накунем, бародарои ҷа ҳастан, акаҷон, истеъфо Эмомалӣ Раҳмон, озодӣ ба акаи Иззат Амон. Ташаккури зиёд, бародар, саломат бошед. Бародар, алҳамдулилло муслим, бифармо. Алҳамдулилло муслим, мешнавед? Микрофонтон киштагия. Алло. Марҳамат, бародар, бифармоед. Ва салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бародар, дар бораи Ҳувайдо хабар надораму. Ман худам ҳамун шаҳри Серпухов я се моҳ шуд баромадагим. Номро гум шуд, связ нест бачаҳо қатӣ. Ман судо шуда будам, судо шуда ҳозир доштам. Ана вая шумо фаҳмида монде ки вая касали рӯҳӣ бировардесиян, ба ҳамун баҳона психбольница роҳӣ карда ба даво мебуроранд. Вая чӣ хел гум шумода? Ҳама доказательство ҳаст ки ҳамин кор шудагия, ҳавай кардагия, лекин вая ё псих бироварданиянд. Яъне ки вая ягон қатлам намекунанд, ягон судам намекунанд. Вай як кадом хешиш адвокатси контора дора Москвада. Яъне ки одамои вазбин вазбин доранд, ҳамун кор кардесиянд, ягон кас ягон чӣ карда наметавона. Суд шуда, даже суд мешид, суд да худша намеоварданд, конвой қатӣ меомаданд. Суд мешид, бачаҳо дуромаданд аз суд, ҳозир дар суд моро намемонданд дуромаданӣ, ду одама медуроварданд, тамом. Вая шумо чиша накунед, аки имрӯз суд шуда гиша, ман ҳоли ман мефаҳмам, яъне чӣ шудай, чӣ хел шудай, лекин вая ман ҳам 100% вай дорум ки вая сар метиҳанд мерава. Хуб, бародаро, қарори суд ҳар чизе боша, мо бояд якҷоя будан мона нишон бидиҳем. Қарори суд, қарори суд, қарори суд ҳар чӣ ки боша, яъне ки и гуфтаем ки и халқ, яъне пушти якдигараш намегирад, простой гаишник, гаишникай правои мара гирифт, заявление навистам, и гаишникиш заявление парто, вай ушки, вай кади кор вазмин шуд, и пушти иша мегирад. Қонун барои тоҷик дар инҷа қонун свобода слова гуфтанӣ ранги дар Тоҷикистон нест. Дар инҷа ягон вай намешавад. Бародар, ташаккури зиёд, паёми шумо расонида шуд. Хуб, марҳамат, Абдуллоҳ бародар, бифармо. Бародар Абдуллоҳ, шумо моро мешнавед? Микрофонтон куштагия. Бародар, микрофонтон хомӯш аст. Хуб, бародар Абдуллоҳи дигарӣ. Салому алайкум, бародарон. Ва алайкум ассалом. Бародарон, ман як бародари мусофир ҳастам. Мақсад мавзӯи шуморо бисёр гӯш мекардам. Якум бора дами прямой эфири шумо гап мезанам. Мехоҳам ки озодӣ ба акаи Иззат Амон, не только барои акаи Иззат Амон, озодӣ ба тамоми халқи Тоҷикистон мехоҳам, ай Худованди бузург. Барое ки мардум мехоҳанд ки озодӣ зиндагӣ кунанд, дар Тоҷикистон озодӣ ҳоло маълум нест. Ҳаминро мехостум бигӯм, мо иншоалло дар пеш боз сухан мекунем. Якум борае ки ҳамтари сухан дар суҳбат кисем. Ташаккур, беҳтарин бародар, саломат бошен. Мо шуморо интизорем. Ташаккури зиёд, бародар. Хуб, бародар Вайсиддин, бифармо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Бародар, тезтар, кӯтоҳтар. Бародарон, ман ҳамин қотиона, ҳамин золими бемиллати беватани тоҷикиша, мисол ҳамин фаъолияти дар сари мисол тоҷикон буданша маҳкум медонам. Марг ба Раҳмонов. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Ташаккури зиёд, саломат бошем, бародарам. Фармо, ба Хатиҷа. Салому алайкум, бародари азиз. Ва алайкум ассалом. Рӯзтон бахайр бошад, бародари азиз. Мо ҳам мехоҳем ки ҳамчун халқи тоҷик, ҳамчун бародарони мусофир мехоҳем ки озодӣ барои акаи Иззат Амон бошад ва марг барои он мардоне бошад ки ҳамчун Сари баланди тоҷикро хам мекунанд, на танҳо дар ин ҷо аст, дар ватани худ ҳастанд. Чӣ хеле ки мебинем, бародари Иззат Амони худро аз ин ҷо бурданд. Халқи мо дар дасти кӣ монд? Дар дасти ягон кас. Мо намехоҳем, ки мақсад бо як ҷангу ҷанҷол, бо як дигар роҳ мақсад ин корро ҳал кунем. Ман мехоҳам, ки аз фикри худам гӯям, ки як рӯзи муайянро мақсадан ташкил кунанд бародарое, ки мақсад ба ҳамин кор ҳозир талош доранд. Мақсад ҳамаи ҳамин бародарои муҳоҷирро, ҳамаи халқи тоҷикро ҷамъ кунад ва суҳбат кунад ва як ба як фикри хубе биёянд, ки мақсад мо бе як ҷангу ҷанҷол, бе як хунрезӣ ва дигар чизҳо мо бояд ҳамин масъалаи худмонро ҳал кунем. Агар ин кори мо хел то давом диҳад, дар муддати кӯтоҳ халқи тоҷик аз даст меравад ва мо дигар ба ҳеҷ кас сарпаноҳ, ғарзаи Аллоҳ, дигар ҳеҷ касе надорем, ки Ташаккури зиёд барои паёматон. Хуб, саломат бошен. Бо шумо худоҳофиз мекунем. Ташаккур ба ҳамаи шумо. Барои бинандагон лайк бигзорен, то барномаи мо бисёртар паҳн шавад, то мардум бедор шаванд, сафи мо муборизон зиёдтар шавад. Ташаккур ба ҳамаи шумо, худоҳофиз. Аз шумо ҳам ташаккур мекунем, бародари модератор. Хеле хидмат кардем, бо мо ҳамроҳ будем, дар хидмат будем. Ҳамчунин аз ҳамаи ҷавонони лаёқатманд, ки савод доранд ва имкон доранд, ки дар тӯли чанд муддат дар ин барнома муҷрӣ бошанд. Имкон медиҳад Уфуқ ТВ, ки дар барномаҳои оянда биёянд, иштирок кунанд, муҷрӣ бошанд. Ва аз ҳаматон ташаккур мекунем, ки ин вақти тӯлонӣ муддат бо мо будем. Ташаккур. Иншаллоҳ, ки бо дар барномаҳои баъдӣ мавзӯъро пайгирӣ мекунем. Худоҳофиз. Ташаккури зиёд.